мустафои абдулфайз бо ҷудогии сафед намояндаи вилояти хатлон 2 ва бо ҷудогии кабуд бошад раҷабзода муҳаммадрасул бо ҷудогии кабуд акнун инҷо баҳри дарёфти мавқеият ҳарду ҷудокор ҳоло талошро идома медиҳанд ва мебинем ки инҷо сари остин хуб доштааст мустафои абдулфайз ва акнун инҷо барои гӯшти нагирифтан ва гурехтан аз ҳам довар аввалин шидоро ба ҳарду ҷудокор нишон медиҳад ки метавонад албатта ин ҳам барои сабқати ҷолиби онҳо мусоидат кунад ва акнун мебинем ҷо мустафои абдулфайз аввалин талошҳоро маҳз ӯ анҷом дода истодааст ва то куҷо ин муваффақ мешавад. Аз сари гиребон ҳам доштааст ва аз сари остин ҳам, аммо инҷо ҳариф пайхас кард ки барои партофт кардан рақиб бисёр наздик аст ва аз ин лиҳоз якам амали фиребо ҳам буд, аммо инро ба таври касбӣ анҷом дод. Аз ин лиҳоз ин чиз наметавонад барои ӯ хатаре эҷод идома мебахшанд. Бале, талошҳо ҳаст ва бояд ҳарду баҳри партофт намудан ки то ин лаҳзаҳо ҳеҷ яке аз инҳо муваффақ намешаванд ва дар ҳолати кор дар замин инҷо мебинем ки раҷабзода муҳаммадрасул бисёр кӯшиш карда истодааст ки дар ҳолати ла додани дарс ё бо тахтапӯшт нигоҳ доштани ҳариф тавонад ки муваффақ шавад, аммо инҷо пойро мустафои абдулфайз бисёр хуб дошт миёни пойҳои худ ва аз ин лиҳоз натавонист ки муҳаммадрасул он коре ки мехост онро ба таври арзанда то ба хати ниҳоӣ анҷом диҳад ва боз ҳам акнун инҷо аз пушт бисёр хуб доштааст мустафои абдулфайз ва на боз ҳам баҳри ҳамон мавқеият талош мекунад ва мебинем ки наздик буд раҷабзода муҳаммадрасул аз як аксуламал ҳарифро наздики худ биёраду ғофилгир созад. албатта дар чунин лаҳзаҳо он ҷудокороне ки ба саросимагӣ ба саҳлангорӣ роҳ медиҳанд барои онҳо метавонад ки ин чиз таъсири худро расонад. Аз ин лиҳоз бояд ки бисёр касбӣ буд, тамаркуз дошт ва аз ҳар як ҳолат бояд ки ба хубӣ огаҳ буду мавқеиятҳоро дуруст пайдо кард ва акнун инҷо боз ҳам акнун талошҳои мустафои абдулфайзро мебинем ки ба хотири нигоҳ доштан бо тахтапӯшт ҳоло талошҳоро идома мебахшад. Бале, бояд пойҳоро ан ҳамин хел бояд ки мустаҳкам нигоҳ дорад ба якдигар ва тавонад ки муваффақ шаваду инҷо бояд пушти ҳариф ба замин бошад ва дар ин сурат довар метавонад ки сонияҳои худро оғоз кунад. Албатта аммо на инҷо довар акнун мате мегӯяд акнун бояд ки ҳарду ҷудокор дубора аз ҳолати росто рақобатро идома бахшанд. 35 сония то анҷоми вақти асосӣ. Албатта ҷуз аз баргаҳои зард ба ҳарду мо ҳеҷ имтиёзеро намебинем. умедворем ки мо як партофти бисёр зеборо аз миёни ин ҷудокорон мебинем ва оғози ин чемпионат ба ҳар кадоми мо метавонад ки ба рӯҳу равонамон таъсиргузор бошад ва аз ҳолати як партофти ҳалуки даруна инҷо акнун имтиёзи вазареро мустафои абдулфайз тавонист ки анҷом диҳад. албатта фаъолии ӯ аз ибтидо буд, талош мекард пайваста баҳри партофт намудани ҳариф ва дар анҷоми рақобат ҳам дар сонияҳои охир бо як
усуле ки аз худ ҳалоки даруна гӯем ба қавле ё учиматае ки ҳаст номи байналмилалӣ ин намуди партофт тавонист ки мустафои абдулфайз пирӯз шаваду роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор намояд. акнун дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ҷуфти навбатӣ вазни то 66 килограмм вориди нерӯсанҷӣ мешавад. Бо ҷудогии сафед Сомон Хушдилов, намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ва дар аввалин партофт ва дар аввалин усули худ тавонист ки дар сонияҳои аввал ҳарифро ба тахтапӯш афтонаду имтиёзи комили понро ба даст биёрад. Албатта кори шоистаи ӯ ва зиракиву касбияти ӯ дар лаҳзаҳои аввал ҳам инҷо мебинем ба назар мерасад ва тавони Сомон бидуни мушкилӣ ва бидуни харҷ кардани қувваи изофӣ дар сонияҳои аввал пирӯзиро ба даст биёрад. албатта кори ӯ шоиста буд ва мебинем такрори ин ҳолатро. бале инҷо сари остинро хуб дошт, сари гиребонро, ва баъдан пойро аз пушт гузаронд ва тавонист ки имтиёзи комили понро ба даст биёрад. бале дидем ки аввал гузошт ҳариф якам фишор овард ва дар сонияҳое ки барои ӯ муҳим буд ва ҳарифро чуноне ба тахтапӯш афтонд ки ҳатто дараке наёфт. бале дар ин вазн албатта боз ҳам он ҷудокороне ки баҳри қаҳрамонӣ ва ё худ чемпионӣ дар ин чемпионат муддаиё албатта зиёд ҳастанд. аз ин рӯ ҳоло вақт ҳаст ва инҷо рақобатҳо зиёд хоҳад буд. аз ин лиҳоз мо наметавонем ки яке ё дуро барои муддаии асосӣ дар ин вазн шуморем. аз ин лиҳоз мо танҳо мунтазир мешавем ва каме рақобатҳоро шаҳр хоҳем дод ва қароре шояд дар миён баровард ки кори кадоме то он марҳилаҳо беҳтару хубтар аст. акнун инҷо бо ҷудогии сафед дар вазни то 66 килограмм ҷуфти навбатӣ Муллораҷаб Халифаев, нафаре ки албатта метавон дар ин вазн яке аз муддаиён ӯро донист ва бо ҷудогии кабуд бошад. Али Ҳасанов, намояндаи ноҳияҳои тобеи ҷумҳур. ва сари остин инҷо Муллораҷаб хуб доштааст ва акнун бари бале ва остини навбатиро наздик кард ва тавонист ки
он усуле ки худ мехост, яъне партоф намудан, онро анҷом диҳад Муллораҷаб Халифаев. мебинем такрори ин ҳолатро аввал сари остини дасти чапро дошт ва баъдан кӯшиш кард ки остини навбатиро ба даст биёрад ва аз як ҳалуки беруна партофте ки аз ибтидо онро мехост ҳамонро анҷом диҳад. боз инҷо талошҳои навбатӣ, акнун он имтиёз ва зари баҳогузорӣ шуд ва албатта он ҳам вазари буд. инҷо ягон шаку шубҳае вуҷуд надошт. идомаи нерӯсанҷиро мо мебинем ки акнун чӣ хоҳад шуд. Али Ҳасанов ҳоло акнун каме фаъолтар мешавад, аммо чӣ тавре ки мушоҳида мекунем, каме масофаро дуртар нигоҳ медорад, чунки бо Муллораҷаб албатта ки наздик гӯштин гирифтан барои ӯ метавонад ки хатару таҳдидҳои зиёдро ба миён ёрад. аз ин лиҳоз ӯ каме масофаро ихтиёр кардааст ва кӯшиш намуда истодааст ки аз ягон ҳолати пайдошуда партофтеро анҷом диҳад. аммо то ин лаҳзаҳо кораш бесару бесомон аст ва дақиқаҳо ҳам пушти сар мегарданд. ҳар лаҳза барои ӯ албатта ки дер аст. аммо Муллораҷаб саросима нест, он тамаркуз мекунад ва боз ҳам инҷо сари гиребон акнун доштааст ва сари остин, аммо каме масофаро дур нигоҳ доштани Али Ҳасанов барои Муллораҷаб, барои партоф намудани ҳариф каме корро душвор месозад. инҷо довар лаҳза ишора мекунад ки бояд ҳамон сари ангуштоне ки Муллораҷаб печондааст, яъне барои ба қавли дигар як чизе ки мо ҳар кадом медонем, ба қавли русо изолента, ва акнун онҳо кушода шуданд ва каме ба фикрам ки лат ҳам бардоштааст. аз ин лиҳоз бояд онҳоро мустаҳкамтар намояд ва дубора ба нерӯсанҷӣ пардозад. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва мебинем Муллораҷаб ҳеҷ саросима нест, танҳо рақобатро контрол намуда истодааст, ба қавли дурусттараш гирем агар, яъне идора намуда истодааст ва танҳо иштибоҳи ҳарифро мунтазир аст ва то ин лаҳзаҳо кораш касбӣ аст. албатта ки таҷрибаи хуб дорад дар чунин рақобатҳо, дар баробари чунин рақибон. аз ин лиҳоз таҷриба метавонад барои ӯ кӯмак кунад. бале, мебинем ҳариф талош дорад, аммо наметавонад ки партофтеро анҷом диҳад ва соҳиби имтиёзе шавад. 1 дақиқа камтар мондааст то анҷоми вақти асосӣ. акнун инҷо бо сари гиребон доштааст Муллораҷаб ва сари остин медорад ва мехоҳад ки партоф намояд, аммо инҷо наздик буд Али Ҳасанов ки аз ин мавқеияти пайдошуда партофти худро анҷом диҳаду ҳадди ақал имтиёзеро ба даст биёрад ё шумораи холҳоро баробар созад. аммо чӣ партофте! ҳарифро бардошта ба замин партоф намуд ки имтиёзи комили пон буд. албатта ин партоф худаш дар алоҳидагӣ ва албатта ва зари аз сатҳи пон анҷом ёфт.
дар вақти асосӣ тавонист ки муллораҷаб корро анҷом диҳад ва ба даври навбатӣ роҳи худро ҳамвор намояд. вале такрори ҳолатҳое ки дар ин нерӯсанҷӣ буданд, акнун коргардон пешниҳоди мо мекунад. мебинем он имтиёзе ки аз ҳалоки беруна анҷом дод, имтиёзи вазари вогузорӣ шуда буд. бале, ва мебинем инҷо як аксуламале ҳам буд. ва ростӣ аввал мехост ки ҳариф Али Ҳасанов анҷом диҳад он коре ки мехост, аммо аз камарбанд, аз пушти камарбанд хуб дошт ва тавонист ки ҷавз кунаду бардорад ва ба замин оварад рақибро. акнун ҷуфти навбатӣ дар ин вазн мебинем ки дар лаҳзаҳои аввал тавонист ки дар ҳолати лад додани даст ҷудокор бо ҷудогии Кабуд Фарзин Мукаррамов имтиёзи ипонро ба даст биёраду роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор намояд. албатта дар чунин лаҳзаҳо мағлуб шудану аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб мондан барои ҷудокор бисёр сахту нангин аст. мебинем ки аз ибтидо дастро дошт ва то ба интиҳо раҳо накард ва корро дар лаҳзаҳои аввал ба таври касбӣ анҷом дод. бале, дигар аз ин ҳолат раҳо ёфтан ин коре аст ки бисёр мураккаб аст ва бисёр мушкил аст. дигар имконе нест ки аз ин ҳолат раҳо ёфт. танҳо таслим шудан, халос. акнун рақобати навбатӣ вазни то 66 килограмм марҳилаи 16 якниҳоӣ бо ҷудогии сафед Усмон Содиқов. ва мебинем ки акнун инҷо аввалин вазареро паҳлавони бо ҷудогии Кабуд Салоҳиддин Шарипов ба даст овард ки он ҳам кораш дар ибтидо хуб буд, аммо натавонист ки аз ин ҳолати пайдошуда раҳо ёбад ва дар ҳолати лад додани даст Усмон Содиқов корро анҷом бахшид. бале, кори он ҳам албатта шоиста буд. дар аввал ҳарчанде ки фаъолӣ Салоҳиддин Шарипов ба назар мерасид, аммо ҳеҷ чизи ноумедие надидем дар Усмон Содиқов. баръакс, ӯ ҳамон имконияте ки барои ӯ пайдо гардид, онро ба таври арзанда идома бахшид ва дар ин нерӯсанҷӣ акнун дар сонияҳои аввал пирӯз шуду роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор намуд. ба чунин осонӣ ва мебинем ки дар чунин ҳолат албатта ки бояд дар он лаҳза ҳар дастҳоро ба ҳамдигар ҷавз мекард ва аммо каме дер кардани ӯ сабаби ин шуд ки дастро хуб наздик кунад ҳариф ва тавонад ки дар ин нерӯсанҷӣ дастболо гардад. инҷо аз як ковчигари сараввал Усмон тавонист аниқтари Салоҳиддин. баъдан Усмон дар ҳолати лад додани даст корро интиҳо бахшид. ҷуфти навбатӣ ин вазн акнун бо ҷудогии сафед Фирӯз Фатоев ва бо ҷудогии Кабуд Муҳаммад Рофе Лоиқов нерӯсанҷиро идома мебахшанд ва акнун талошҳои пайвастаи Муҳаммад Рофе Лоиқовро дар ин лаҳзаҳо мо шоҳид гаштем ва
довар ҳам мате мегӯяд ва ҷудокорон бошад. аз ҳолати росто дубора нерӯсанҷиро идома мебахшанд. ҳаҷме рақобат идома меёбад. акнун фирӯз фатоев инҷо сари остин хуб доштааст ва албатта ҳарду кӯшиш доранд ки аз сари остин доранд. мебинем ки сабки куштин гирифтани ҳарду ба ҳам шабоҳат дорад ва акнун то ин лаҳзаҳо ҳеҷ амалкарде нест. дар ин сонияҳое ки барои муҳаммадрофе лоиқов имконияти хубе ба миён омад, наздик буд ки дар ҳолати лат додани даст муваффақ шавад, аммо каме ба он нарасид. онҷо ҳамон ҳолатро бале инҷо ҳамон пойро натавонист ки пои рости худро зудтар гузаронад, яъне аз поён ба боло оварад, аммо ҳамон чиз барои ӯ мушкилӣ эҷод кард ва дар ин ҳолат аз ин мавқеият партофтеро анҷом дод боз, аммо ҳоло ҳеҷ имтиёзе ӯ баргузорӣ намегардад. он партоф ва матеи доварро мо мешунавем. бале ҳамон ҳолате ки мо ишора кардем, он партофте ки анҷом ёфт, аммо аз ин зовияи дид барои ишораи имтиёз наметавон ягон хулосаеро баровард. идомаи нерӯсанҷиро таваҷҷӯҳ мекунем. ҳарду ҳоло дар ҳолати кумиката. акнун гӯштин нагирифтан метавонад ки барои ҳарду шидоро ба миён оварад. бале довар ҳам аввалин варгаҳои зардро ба ҳарду ҷудокор нишон медиҳад ки онҳо гӯштин гиранд. боз ҳам ҳамон мавқеияту ҳамон ҳаракатҳое ки аз ибтидо ҳарду ҷудокор иҷро менамуданд. сари остин доштану ҳеҷ амалкардеро анҷом надодан. чаро? ҳарду аз ҳамдигар хуб огаҳанд ё ба гӯштини якдигар на чандон маълумоти кофӣ доранд. боз ҳам инҷо мехоҳад аз усули томои наге фирӯз фатоев партофтеро анҷом диҳад, аммо кораш то ҳол омаде намекунад. душидоӣ ин албатта метавонад барои ҳарду хавфнок бошад ва як иштибоҳ метавонад ки корро анҷом диҳад дар як дақиқае ки мондааст то анҷоми вақти асосӣ. ҳақ надоранд ки ҳеҷ аз ин ҷудокорон ба иштибоҳ роҳ диҳанд. аз ин лиҳоз акнун ҳарду варзишгар каме бояд ки тамаркуз кунанд ва касбияти баландро нишон диҳанду бисёр эҳтиёткор бошанд. довар инҷо рақобатро боз медорад ва ишора мекунад ки чӣ ҳолате ба миён омадааст ва акнун доварони пуштивар буда ин ҳолатро тафтиш менамоянд ва хулосаи ниҳоиро онҳо мебароранд. мунтазир мешавем ки оё аз ин ҳолат ба чӣ хулосае меоянд доварон. ҳамон бале чизе ки фирӯз фатоев албатта бояд партофро анҷом медод то каме рафт барои анҷоми ин амал кард, аммо дар охир
даст кашид. Аз ин лиҳоз ҳамон ҳолатро тафтиш карданд, аммо чизе набуд. боз ҳам талошҳои пайваста ва амалкардҳои беҳи Фирӯз Фатоевро мо мушоҳида мекунем. сари гиребон доштааст албатта инҷо Фирӯз ва бозону нишастанд ва мехоҳад ки партофро анҷом диҳад, аммо натавонист дар ин лаҳзаҳо муваффақ шавад ва наздик буд ки ҳариф аз ин имконияти пайдошуда дар ҳолати бо тахтапӯш нигоҳ доштан ҳарифро ғофилгир созад. бояд аз усуле ки истифода менамояд бояд ки дар аксуламал бояд бисёр дақиқкор буд ва бисёр касбӣ амал кард, чунки ҳар усуле ки албатта анҷом дода мешавад, инро боз ҷудокорон хубтар медонанд, дар баробари ӯ хатар ҳам зиёд мешавад. албатта чунин аст, чунки дар ҳолати нодуруст анҷом додан ва каме дигархелтар ё ин ки дар миёни партофт каме саҳлангорӣ кардан метавонад ки хавфнок бошад ва акнун инҷо имтиёзи Юко ба Фирӯз Фатоев билохира баҳогузорӣ мегардад. нишон дода мешавад аз ин мавқеияте ки дошт ва партофтеро анҷом дод. акнун дар лаҳзаҳои тиллоӣ ҳамин як имтиёзи Юко барои ӯ кофӣ буд ки ба даври дигар роҳи худро кушояду дар рақобати баъдӣ рӯи татами ҳаққи иштирокро пайдо намояд. инҷо аксуламал буд аслан. бале, аксуламал буд. Фирӯз аз ин чиз хуб кор гирифт ва тавонист имтиёзи Юкоро ба даст биёрад. акнун идомаи нерӯсанҷиҳои ин вазн бо ҷудогии сафед Искандар Маҳмадхоҷазода ва бо ҷудогии кабуд Абдулфайз Мустафоӣ, нафаре ки пеш аз ин баромад дошт ва Искандар бошад дар даври аввал озод буд. акнун ин рақобат ҳам ҷолиб хоҳад гузашт. ҳарду ҳариф аз якдигар хуб огаҳанд, якдигарро хуб медонанд ва аз усулу аз партофтову аз ҳаракатҳои якдигар ба хубӣ огаҳанд ин ҷудокорон. аввалин амалкарди ки дар ин рақобат мо шоҳид гардидем, албатта ки Искандар онро анҷом дод. боз ҳам сари остин доштани Искандар ва бо зону нишастану аз болои шона партоф намуданро инҷо ихтиёр кард Искандар Маҳмадхоҷазода, аммо натавонист ки барои ӯ ин усул имтиёзеро ба миён биёрад. аммо албатта ки ҳаракатҳои пайвастаи ӯро мо шоҳид гардидем ва довар ҳам инро ба инобат гирифта аввалин шидоро ба рақиби ӯ нишон дод ва акнун аз камарбанд хуб доштааст ва партофти Абдулфайзи Мустафои Абдулфайзро мо инҷо шоҳид гаштем ки имтиёзе набуд ҳарчанд, аммо кӯшиш кард дар ҳолати кор дар замин ҳам то ин лаҳзаҳо кораш омад накард ва акнун дубора аз ҳолати росто нерӯсанҷиро идома мебахшанд. боз ҳам инҷо сари остин доштанд ва аз камарбанд, аз пушти камарбанд доштанд ва он партофте ки каме қаблтар анҷом дода буд Мустафои Абдулфайз мехост ки онро дар баробари Искандар дубора анҷом диҳад, аммо муваффақ нашуд.
дар ин баробар пай дар пай ду амалкардро анҷом додан ба ин оварда расонид ки довар ҳам акнун шидои аввалро ба Искандар Маҳмадхоҷазода нишон диҳад. Боз ҳам ҳамон усуле ки аз ибтидо талош дорад Мустафои Абдулфайз ҳамонро анҷом диҳад. аз як ҷониб хуб аст ки масалан як ҷудокор дар як усул бисёр кураш касбӣ аст, муваффақ аст, аммо вақте ки дар чунин рақобатҳо аз як шева бисёр сару кор мегирӣ, рақиб аз он ҳолат огаҳӣ пайдо мекунад ва дар баробари ӯ яъне ки аксуламалҳоеро истифода мекунаду ё ин ки танҳо дифоъро ихтиёр мекунад ва аз як мавқеияти пайдошударо ихтиёр мекунад, ин ҳам метавонад ба кори он нафаре ки бештар ба як усул кор мегирад каме хатарнок бошад. Бояд ки ҷудокорон аз ҳама намуди усулҳо огаҳ бошанд, албатта чунки баъзан мешавад ки дар идомаи як усуле ки мехоҳӣ анҷом диҳӣ дар он ҷой аз як мавқеияти дигар ба миён меояд ва аз он ҳолат дар тақвияти он метавон партофтеро анҷом дод ки ҳарифро ғофилгир кард. ин чизест ки мо дар рақобатҳои бисёр албатта ки сатҳи баланд ва шоиста мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки миёни он ҷудокорони касбиву пуртаҷриба ин ҳолатҳо ба миён меафтад. акнун боз ҳам ҳамон ҳолат, аммо чӣ тавре ки болотар ишора кардем, чизе ки Искандар аз рақиб хуб огаҳ аст, албатта дид ки Мустафои Абдулфайз бештар ба ҳамин шева кор мегирад ва дар ҳолати дифоъ кори Искандар беҳ аст то ин лаҳзаҳо ва наздик буд ки дар ҳолати аксуламал корро анҷом диҳад. сари остин дубора доштааст Мустафои Абдулфайз, намояндаи вилояти Хатлон 2. мате доварро мешунавем ва акнун дубора аз ҳолати росто идома меёбад нерӯсанҷӣ. 10 сония камтар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва дар ин лаҳзаҳо акнун партоф намудан ва соҳиби имтиёз шудан кори душвор аст ва акнун дақиқаҳои тиллоӣ ё партофти тиллоиро мо шоҳид хоҳем гардид. то ин марҳила фаъолӣ, пештозӣ ва умуман кори ҳарду ҷудокор наздик ба ҳам буд, яъне ки корашон ба ҳам шабоҳат дошт. наметавон ки якеро бештару беҳтар васф кард. танҳо мо мунтазир мешавем ки кадоме аз ин ҷудокорон дар сонияҳои тиллоӣ зафар меёбанд. нафаре ки пештар аз ин чемпионат дар машқҳову тамринҳо бо мураббӣ ва албатта кори беҳу дақиқияти бештари ӯ чашмрас буд ва аз худ боварӣ дошт ва ба таври арзанда дар машқҳову тамринҳо кор намуд, таҷриба гирифт, метавонад ки дар чунин сабқатҳо, дар чунин лаҳзаҳо барои ӯ бештар босамару боманфиат бошад. албатта наметавон ки бо саҳлангорӣ, бо тамринҳои начандон хуб шоиста дар чунин сабқатҳо дастболо гардид. он нафари арзанда метавонад ки роҳи худро ба даври баъдӣ ҳам восозад. аз ин лиҳоз мо ҳам ба ҳамин чиз такя мекунем ва мебинем
ва мунтазир мешавем ки акнун аз ин миён кадоме аз ҷудокорон ба натиҷаи шоиста даст меёбанд. зиёда аз 5 дақиқа аст ки ҳарду ин ҷудокорон муборизаро идома мебахшанд, аммо ба ҷуз аз баргаҳои зард чизе дар имтиёзҳои онҳо вуҷуд надорад. танҳо партофтҳоро мебинем ки онҳо ҳам бесамару бесуданд. довар ин навбат акнун боз ҳам барои гӯшти нагирифтан камфаъол будан ба ҳарду ҷудокор шидоҳои навбатиро нишон медиҳад ва акнун ба ҳарду масъулияти бештарро талаб мекунад. ин шидоҳои нишондодаи довар ва метавонад ки дар сурати як саҳлангорӣ ва як иштибоҳ роҳи онҳоро анҷом бахшад. сари гиребон доштааст инҷо ҳарду яктарафа гӯштин гирифтан ва инҷо мебинем ки искандар акнун бештар талош дорад ва сари остин доштааст ва ҳарду остинҳоро ба ҳам ҷавз мекунад. акнун боз инҷо ҳариф Мустафои Абдулфайз инҷо бо усули томои наге наздик буд ки Искандар Маҳмадхоҷазодаро партоф намояд, аммо аз ин усул ҳам наметавонад ки ҳеҷ партофтеро анҷом бахшад. дар чеҳраву дар рӯҳияи ҳарду ҷудокор хастагӣ эҳсос мешавад. албатта наздики 7 дақиқа гӯштин гирифтан ин ҳам кориш саҳлу сода нест ва мавқеияти хубе пайдо шудааст барои Мустафои Абдулфайз ва акнун аз камарбанд хуб доштааст ва аз як ҳалоки даруна наздик буд партоф намояд, аммо дар аксуламал инҷо Искандар Маҳмадхоҷазода тавонист ки имтиёзи ва зареро ба даст биёрад. бале, ибтидо аз камарбанд хуб дошт Мустафои Абдулфайз ва мехост ки партофро иҷро намояд, аммо дар аксуламал дидем ки Мустафои Абдулфайз Искандар Маҳмадхоҷазода бале такрори ин ҳолат аз як ҳалоки беруна корро анҷом бахшад. чӣ гуна партофте дар чунин лаҳзаҳои бисёр ҳам муҳим. кораш олӣ буд, шоиста буд ва қобили албатта ки васфи зебо ҳам ҳаст. ҷуфти навбатӣ вазни то 66 килограмм миёни мардон акнун рӯи татами мебароянд баҳри ғолибият дар ин рақобат. бо ҷудогии сафед инҷо Мустафо Ҳасанов ва бо ҷудогии кабуд Қиматшоҳ Наврӯзшоев намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ҳолати кумиката ҳарду бисёр аз техникаи баланд инҷо рӯшанӣ меандозанд ва албатта гӯшти нагирифтан барои ҳарду довар аввалин шидоро нишон медиҳад. боз ҳам ҳамон равишу услубе ки Қиматшоҳ Наврӯзшоев кор гирифта буд ва ба ҳамон равиш тавонист ки дар ин рақобат аз як коучигari аст, яъне бо аз як пой задан
тавонист ки ҳарифро ба тахтапӯш оварад. Бале, бисёр осон, аммо он лаҳзаро он мунтазир буд, он мавқеиятро бисёр хуб эҳсос кард, ҳолатро хуб мушоҳида кард ва тавонист ки бо як пойзанӣ бисёр саривақтӣ имтиёзи комили понро дар дақиқаи аввал, дар сонияҳои ибтидоӣ соҳиб шаваду ба даври баъдӣ роҳи худро ҳамвор намояд. инҷо бо ҷудогии сафед Бобоҷон Муқтадирӣ ё Муқтадири Бобоҷон аниқтараш ва намояндаи дастаи Душанбе ва ҳариф ю бошад Амиршоҳ Идибеки Амиршоҳ. ҳоло нерӯсанҷиро идома мебахшанд ва дар аввалин кӯшиш ҳоло ҳеҷ имтиёзу ҳеҷ кори беҳи онҳоро мо мушоҳида намекунем. Албатта то ин лаҳзаҳо ва дар ҳолати кор дар замин ҳам ҳоло муваффақ намешаванд, махсусан Идибеки Амиршоҳ. Надовар акнун инҷо ҳаҷме мегӯяд дубора аз ҳолати росто ҳарду ҷудокор нерӯсанҷиро идома мебахшанд. як мавқеияте ки бисёр наздик буд ки ба имтиёзе анҷом ёбад, аммо каме дер мондану натавонистани ин шева аз ҷониби Муқтадири Бобоҷон боз ҳам ҳамон ҳолате ки пештар барои ӯ имконият даст дода буд ва акнун инҷо дар ҳолати буғӣ кардан наздик буд ки Муқтадири Бобоҷон корро анҷом бахшад, аммо на онҷо он усул каме ғайрикасбӣ идома кард. Аз ин лиҳоз довар ҳам онҷо рақобатро боз яъне ки нигоҳ дошт ва дубора ишора кард ки аз ҳолати росто нерӯсанҷиро идома бахшанд. инҷо мебинем ки мураббӣ ба вар ишора мекунад ки ҳолати пешомадаро санҷида бароянд. бале, довар ҳам ба ҳамин чиз ишора мекунад ва акнун нафарони пушти вар буда бояд ки тафтиши он ҳолате ки ба миён омад онро ба як хулосаи ниҳоӣ анҷом бахшанд. бале, он ҷое ки албатта наздик ба имтиёзи юко ҳаст, аммо каме дар ин миён таваққуф будан фикр мекунам ҳамин чиз наметавонад ки имтиёзи юкоро ба миён оварад. бале, чизе ки ишора кардем ҳамон, аммо на инҷо хулосаи ниҳоии доварони пушти вар буда дигар аст. албатта мо ҳамчун як мухлис, ҳамчун як нафаре ки ба ин ришта сарукор дорем қарори худро бароварда будем, аммо доварон инҷо хубтар медонанд. албатта кори онҳо дар ин самт бештар аст, таҷрибаи онҳо ва умуман ин кори онҳост. аввалин юкоро дар ин ҷо акнун мо мушоҳида мекунем ки он ҳам ба суди Бобоҷон, Муқтадири Бобоҷон аст, паҳлавони бо ҷудогии сафед аз дастаи Душанбе. дар ҳолати кор дар замин акнун Идибеки Амиршоҳ талошҳои худро анҷом дод, аммо матте довар ишора мекунад ки аз ҷой бархезанд. наздики 1 дақиқа мондааст то анҷоми вақти асосӣ. акнун инҷо бояд ки
идибек амиршоҳ каме фаъолтар гардад, нерӯсанҷиро албатта хуб идома бахшаду тавонад ки имтиёзеро соҳиб шавад ва дар ин нерӯсанҷӣ ҳадақал дар вақти асосӣ аз рӯи имтиёзҳо қуввозмоиро баробар кунад. акнун инҷо аз камарбанд доштааст ва аз ковчигаре мехост истифода намояд, аммо каме масофа инҷо барои ӯ халалдор сохт кори ӯро ва рақиб ҳам дар ҳолати дифоъ кардан бисёр касбӣ амал кард. мебинем ки бобоҷони муқтадири бобоҷон бештар мехоҳад ки вақтро талаф диҳад, нерӯсанҷиро идора кунад ва танҳо ҳамин имтиёзе ки ҳаст ҳаминро то анҷоми вақти асосӣ нигоҳ дорад. 11 сония то фарҷоми ин нерӯсанҷӣ дар лаҳзаҳои асосӣ боқӣ мондааст ва акнун фикр мекунам ки ба ҷуз аз баргаи зард барои муқтадири бобоҷон чизе дигар нест. аммо на, ҳоло ҳам довар барои ӯ ҳеҷ шидоро вогузорӣ намекунад. бо ҳамин тартиб муқтадири бобоҷон дар ин нерӯсанҷӣ дар баробари идибеки амиршоҳ дастболо мегардад. тавонист, ин ҳам албатта аз касбият аст, ин ҳам кори шоиста аст ки ҳамон як имтиёзро нигоҳ дошт, бо ҳамон бартарии як имтиёзи юко то ба анҷом иктифо кард ва идора кард рақобатро ва дастболо шуд. ин чизест ки касбият мехоҳад. мо дар майдонҳои бузург шоҳиди чандин нерӯсанҷиву чандин ҳолатҳое шуда будем ки ҳатто ҷудокорони мо бо як вазариву бо як юко пеш буданд, аммо дар ниҳояти кор шикаст хӯрданд ки ин хело ва хело аламовар аст. бале, чӣ барои ҷудокор ва чӣ барои он нафароне ки ба ин ришта таваҷҷӯҳ доранд. ин кори бисёр нозук аст ва касбият мехоҳад ва танҳо бояд ки аз усулу аз ҳолату аз фалсафаи намуди зебои зудо хуб огаҳ буд ва дар он баробар метавон ки то анҷом он имтиёзҳое ки ба миён меояд онро ҳифз кард. ҷуфти навбатӣ ин вазн рӯи гиле мебароянд. акнун мебинем ки инҷо бо ҷудогии сафед аҳмадзод, шукурлои аҳмадзод ва бо ҷудогии кабуд давлат наимов нерӯсанҷиро идома мебахшанд. шукурлои аҳмадзод ин албатта бародари масуди аҳмадзод аст, нафаре ки дар қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ унвони чемпиониро ба даст оварда буд ва дар грандсламҳо натиҷаҳои шоиста дораду чандин маротиба дар сабқатҳои сайри ҷудои ҷаҳонӣ ному парчаму суруди миллии тоҷикистонро бо шарофати ӯ садо додаасту парчам баланд баромадааст. ва албатта мебинем ки дар лаҳзаҳои бо тахтапӯш нигоҳ доштан дар ҳолати кор дар замин инҷо мебинем ки шукурлои аҳмадзод бародари масуди аҳмадзод акнун дар
наздики 2 дақиқа дар вақти асосӣ бе ягон мушкилӣ дар баробари ҳарифи худ дастболо мегардад. бале, албатта доштани чунин бародар ва аз миёни як оила 2 нафар дар риштаи ҷудо будан, умуман варзишгар будан, ин ҳам метавонад барои тақвияти кор хуб бошад, чунки дар якҷоягӣ аз таҷрибаи якдигар, аз касбияти якдигар, аз умуман аз гӯштин гирифтани ҳамдигар огаҳӣ пайдо мекунанд ва барои касбияту кори беҳи онҳо метавонад ки дар баробари чунин рақибон самаре биёрад. хуб аст, ин бисёр ҳам кори шоиста аст ва қобили таҳсину офаринҳост. дар чунин оилаҳое ки варзишгарон камол меёбанд, бояд ки тавсиф кард ва онҳоро дастгирӣ кард. ҷуфти навбатӣ акнун бо ҷудогии сафед Ёсин Бобокалонов ва бо ҷудогии кабуд бошад намояндаи дастаи вилояти Суғд Ҳикмат Талабзода дар ин рақобат мешаванд баҳри касбияти имтиёз ва баҳри пирӯзӣ дар ин рақобат. инҷо мебинем ки акнун аввалин мавқеияти хуби пайдо шуда барои Ёсин Бобокалонов ва акнун аз томаи наге наздик буд ки инҷо Ёсин корро беҳ анҷом диҳад, аммо бародари Эмомалӣ Нуралӣ акнун то ин лаҳзаҳо наметавонад ки имтиёзеро ба даст биёрад. чӣ фалсафаи хубе ва чӣ шодмоние ки мо инҷо акнун ба ёд меорем ва он чизро ишора месозем. пеш аз ин бародари Масуди Аҳмадзод баромад ва акнун боз дар ин ҷуфти навбатӣ бародари Эмомалӣ Нуралӣ, чизе ки мо пештар ишора кардем. албатта оилаи ҷудо метавон инҳоро бо ин ном фарёд зад ё ин ки нидо кард. Ёсин Бобокалонов албатта ҷоизадори нишони биринҷии Гранд-слам ва дар чемпионати худ дар ҷоми Осиё ки дар душанбе дар соли 2025 гузашта буд, он ҷо миёни ҷавонон баромад кард ва тавонист ки нишони тиллоро ба гардан овезад. натиҷаҳои шоистаи ӯ дар рақобатҳои дохилӣ хуб аст. акнун дар миёни бузургсолон оҳиста оҳиста қадамҳои худро мегузорад Ёсин ва барои тақвияти кори ӯ дар сабқатҳои байналмилалӣ албатта ҳоло таҷриба лозим аст ва аз ин лиҳоз барои ӯ ҳоло вақт ҳаст. бояд ки он пайроҳае ки бародараш тай кардааст онро хуб идома диҳад. сари гиребон медорад инҷо Ёсин акнун барои пайдо кардани камарбанд, аммо на, инҷо натавонист он ҳолатро ба таври лозима анҷом диҳад. аммо ҳариф бошад дар ҳолати кор дар замин, инҷо нерӯсанҷиро идомат бахшида истодааст. он партофте ки буд имтиёзи юко барои Ёсин Бобокалонов ба огузорӣ шуд ва инҷо ба гӯши мо ҳам мерасад ки қисме аз мухлисон Ёсин фарёд мезананд барои дастгирии Ёсин Бобокалонов. албатта ки мухлисон ҳам инҷо ҳузур пайдо намуданд
ин ҳамон ҷудокороне ҳастанд ки аз дастаи ё худ аз клуби варзиши Парвиз Собиров ба ин толор омаданд ва барои паҳлавонони клуби худ дастгирию ташвиқро идома медиҳанд. ин хуб аст. мо мебинем аз камарбанд доштааст ва акнун дар ин ҳолати пайдошуда Ёсин Бобокалонов тавонист ки аз як алоки беруна корро анҷом бахшад. Осинро дошт ва баъдан дасти дигарро гузаронд аз пушти ҳариф ва камарбандро мустаҳкам дошту партофтро анҷом дод. Ёсин Бобокалонов дар рақобати аввали худ Ёсин даст боло мегардад. инҷо манзарат аз ҳалоки дар он набуд ки Ёсин Бобокалонов соҳиби имтиёзи комили пон гардид. бале аз он зовияи диде ки дар ибтидо буд мо натавонистем дурусттар ин ҳолатро таваҷҷӯҳ кунем. ҷуфти навбатӣ бо ҷудогии сафед Салоҳиддин Гадоев намояндаи Душанбе ва бо ҷудогии кабуд бошад Муҳаммадхолид Ҷалилов акнун нерӯсанҷиро дар вазни то 66 килограмм идома медиҳанд. инҷо мебинем ки Ҷалилов аз даст хуб дошт то анҷоми усуле ки онро ба анҷом оварда расонид дастро раҳо набахшид ва наздик буд ки барои рақиб ҳам каме осеб расонад. Муҳаммадхолид Ҷалилов ин намояндаи дастаи рашт аст. инҷо акнун аз сари остин ҳарду ҷудокор дошта истоданд, ба ҳарду талош доранд ва мебинем ки Салоҳиддин Гадоев инҷо каме аз техникаву аз маҳорати баланди худ инҷо каме огаҳӣ медиҳад ва акнун дар баробари ӯ бошад Муҳаммадхолид Ҷалилов ҳарифро ғофилгир кард ва аз як ҳолате ки ба миён омад аз ҳалуки даруна ҳарифро ба тахтапӯш афтонд. бисёр бо касбияти баланд ва партофти олӣ имтиёзи комили понро дар ин рақобат ба даст овард. таваҷҷӯҳ мекунем ба такрори ин ҳолат ки коргардони мо пешниҳод мекунад. бале бисёр партофти олӣ буд, бисёр кораш дар ин ҳолат қобили таҳсини офаринҳо буд ки бо нозукияти баланд бо дақиқияти боло аз ин усул тавонист ки дар ин рақобат дастболо гардад ва он ҳам дар сонияҳои аввал. ҷуфти навбатӣ Сарвар Абдушукуров бо ҷудогии сафед намояндаи шаҳри Душанбе ва Нуриддин Тоирзода. албатта ин ҳам аз дастаи Душанбе аст. ҳарду намояндаи дастаи Душанбе ин ҷудокорон аз хуб аз касбияти ҳамдигар аз гӯштин гирифтани ҳамдигар хуб огаҳӣ доранд ва мебинем ки дар ин ҳолати ба амал омада аз миён доштану партоф намудан барои Сарвар Абдушукуров бисёр мавқеияти хуб ба миён омад, аммо ин партофте ки ӯ анҷом дод дар интиҳо ба он тавре ки худ мехост ба он шакл поён наёфт. мебинем инҷо ибтидо корро хуб анҷом дод, аммо ҳамон дасте ки буд дастро натавонист ки ҷавстар кунад ва дигар ҳариф натавонад ки
худро дифоъ кунад. ҳамон дасте ки каме раҳо кард онҷо Нуриддин Тоирзода барои ӯ кӯмак кард ки худро каме ҳам бошад дифоъ намояд. акнун партофте ки анҷом дод Сарвар Абдушукуров имтиёзи юко ба гузорӣ гардид ва дар ҳолати кор дар замин ҳоло давом мебиҳад нерӯсанҷиро. аммо на, довар матем мегӯяд. бале, ин имтиёзи юко аст. такрори ҳолатро мушоҳида мекунем. аммо инҷо он имтиёз бозпас гирифта мешавад. идомаи нерӯсанҷиро мебинем. инҷо акнун Сарвар Абдушукуров каме дифоъ мекунад ва намегузорад ки ҳариф аз ин ҳолати ба миён омада аз ӯ имтиёзе ситонад. инҷо ин имтиёзи юко албатта аз он шаҳодат медиҳад ки он партофте ки анҷом дода буд ва зари буд, аниқтараш юко буд, ҳамонро дида баромаданд доварони пушти вар буда ва ба хулоса омаданд ки он имтиёзи юко на, балки имтиёзи вазари аст. албатта дар ин миён ҳамон имтиёзи юко ҳам дар намолавҳа намоён набуд. аз ин лиҳоз шояд ки барои шумо ин чиз каме суолҳои зиёдро ба миён оварад. равшанӣ ба ҳамон чизе буд ки ба миён омада буд каме пештар. боз ҳам бари дарёфти мавқеият дар ҳолати кумиката ва як пойзанӣ сари вақтии Сарвар Абдушукуровро шоҳид гардидем ва дар ҳолати кор дар замин инҷо мебинем ки дар ҳолати буғӣ кардан корро идома мебахшад Сарвар Абдушукуров ва то ин лаҳзаҳо ҳоло ҳариф таслим шуданӣ нест ва мебинем ки бисёр ҳолати мураккаб аст барои Нуриддин Тоирзода ва раҳо намекунад инҷо Сарвар Абдушукуров. аммо довар бошад имтиёзи ва имтиёзе не албатта ва инҷо матем мегӯяд ва ишора мекунад ки дубора аз ҳолати росто ҳарду ҷудокор нерӯсанҷиро идома бахшанд. дар ҳолати кумиката ҳоло акнун дарёфти мавқеият ҳам ҳарду кор гирифта истоданд, ҳарду амал намуда истоданд. аммо то ин лаҳзаҳо танҳо ҳамон як имтиёзи вазаре ки Сарвар Абдушукуров ба даст оварда буд ҳамон боқӣ мемонад ва 40 сония то анҷоми вақти асосӣ. сари остин доштааст инҷо Сарвар ва баъри дарёфти камарбанди ҳариф ҳоло талошҳои худро анҷом медиҳад. акнун дасти ҳарифро бояд инҷо раҳо бахшад ки барои ӯ метавонад ки корро каме душвортар созад ва инҷо ба як тараф ишора намудану ба тарафи дигар партофт кардани Сарвар Абдушукуров ҳарифро ғофилгир кард ва имтиёзи юкоро аз ин партофт маҳз ӯ ба даст овард. ҳамин тавр вақти асосӣ ҳам ба анҷом мерасад ва бо як вазари ва як имтиёзи юко дар ин рақобат Сарвар Абдушукуров даст боло мегардаду роҳи худро ба даври навбатӣ ҳамвор месозад.
акнун дӯстони иззатманд, нафароне ки таваҷҷӯҳ доранд ба чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон дар соли 2025 инҷо идомаи нерӯсанҷиҳо дар вазни то 66 килограммро мо шоҳид мегардем. Он ҷое ки Ислом Давлатов бо ҷудогии сафед намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва бо ҷудогии кабуд бошад Сомон Мақсудзода давом медиҳанд дар ин вазн нерӯсанҷиро ва мебинем ки ҳар ду ҷудокор бо касбияти баланд ва бо техникаи бисёр боло кор мегиранду барои дарёфти имтиёзе кӯшишу талошҳои худро пайваста идома дода истоданд. сари гиребон доштааст инҷо Ислом Давлатов ва акнун мебинем ки боз ҳам дар ҳолати кор дар замин талоши худро анҷом дод ки дар ҳолати кор дар замин ҳам аз кори хуби худ огаҳ созад, аммо на онҷо довар акнун Матегов ва дубора аз ҳолати росто ишора кард ки нерӯсанҷӣ идома ёбад. Ислом инҷо сари гиребон доштааст ва мебинем ки аз ҳар ҳолати пайдошуда бисёр зуд хулоса мебарораду мехоҳад ки партофтеро анҷом диҳад. албатта ин ҳам хуб аст. дар чунин ҳолатҳо ва барои чунин ҷудокорон ки намегузоранд ҳариф кору услуби ки мехоҳад онро дар баробари ӯ анҷом диҳад, пеш аз он пешдозӣ кардан, партоф намудан, ин барои рақиб душвориҳои зиёдро ба миён меорад ва кори ӯро албатта ҳамаи он хостаҳояшро барҳам мезанад. аз ин лиҳоз ин чизи муҳим аст дар гӯштин гирифтан ва дар қуввозмоӣ пешдозӣ кардан ва пеш аз ҳариф анҷоми усулро иҷро кардан. наздики 2 дақиқа мондааст то анҷоми вақти асосӣ. албатта лаҳзаҳо ва сонияҳои зиёд аст. дар ин лаҳзаҳо метавон ки имтиёзеро ба даст овард, ҳатто ва имтиёзи комили ипон дастболо шуд ва албатта чизе ки мо ишора кардем ва аз ин имконияти пайдошуда аз як алуки беруна тавонист ки Ислом Давлатов паҳлавоне ки аз ибтидо фаъол буд, ҳамеша ӯ пайваста усулҳоро амалкардҳоро анҷом медод ва дар интиҳо ин намояндаи дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ин нерӯсанҷӣ дастболо гардиду роҳи худро ба даври дигар озод намуд. бале, бисёр хуб дошт онҷо сари остин ва аз камарбанд хуб доштааст, чӣ тавре ки дар ин ҷо он ҳолат боз дубора аз ҷониби коргардон ба намоиш дода мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба нерӯсанҷии навбатӣ вазни то 66 килограмм, ҷое ки Одинашоев Муҳаммад бо ҷудогии сафед ва бо ҷудогии кабуд бошад. Азизҷон Абдураҳмонов намояндаи ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ инҷо ишора мешавад ки пои Муҳаммад осеб гирифтааст. албатта ҷо бояд ки каме ба ӯ ёрии тиббӣ расонем, аммо ишора мекунад ки на ман омода ҳастам, аммо мебинем ки
пояшам каме мелангад ва ин чиз метавонад ки дар идома барои ӯ мушкилиро эҷод созад. муҳаммад одинашоев ва инҷо аз чеҳраи ӯ метавон дид ки дард дар поёи ӯ эҳсос мешавад ва дар чунин ҳолатҳо албатта ки бисёр ҷудокорон, бисёр паҳлавонон қарори дигар мебароранд. онҳо мехоҳанд ки идома бахшанд нерӯсанҷиро. аз як ҷониб ин чиз метавонад ки барои ояндаи кори онҳо каме халалҳоро ворид намояд, чунки он осеб агар ҷиддитар шавад ва он дард шадид шавад, шояд ки барои корномаи варзишии ӯ бисёр зарбаи ҷиддиеро ба миён гузорад. ҳолати кумиката ва барои дарёфти мавқеият ҳарду талош доранд. акнун инҷо боз ҳам мехоҳанд ки ҳарду ҷудокор партофтеро анҷом диҳанд, аммо то ин лаҳзаҳо ҳеҷ кадом аз ин ҷудокорон муваффақ намегарданд. сари гиребон доштааст инҷо муҳаммад одинашоев ва аз мавқеияти пайдошуда барои ҳариф онҷо каме имконияти бештар фароҳам гардид ки азизҷон абдураҳмонов наздик буд ки ҳарифро ғофилгир созад, аммо на. баъд аз анҷоми 2 дақиқа дар вақти асосӣ ҳоло ҳам имтиёзе ба суди ҳеҷ кадоме аз ин ҷудокорон дар намолавҳа вуҷуд надорад ва мо ҳам мушоҳида мекунем ки ҳарду ҳоло то ин лаҳзаҳо бисёр кӯшиш карда истоданд имтиёзе ба даст биёранд, аммо на, корашон омад намекунад ва каме қувваҳо баробар будану аз якдигар хуб огаҳ набудан инҷо мутаваҷҷеҳ ё ин ки чизро ишора мекунад барои мо. ва боз ҳам сари гиребон доштааст инҷо муҳаммад одинашоев. ва дар ҳолати кор дар замин пайваста боз ҳам талошҳоро идома бахшида истодааст. мехоҳад ки дар ҳолати бо тахтапӯш нигоҳ доштан корро анҷом бахшад, аммо на. боз дубора ҳолати кумиката ва боз ҳам сари гиребон доштааст инҷо муҳаммад одинашоев. акнун мехоҳад ки аз бале кораш шоиста буд ба қобили бисёр ҳам васфи алоҳида буд ки мо ҳам метавонем инҷо барои муҳаммад одинашоев иброз намоем. албатта бо он ҷароҳате ки дошт, бо он ҷароҳати пой ки дар ӯ эҳсос мешавад, новобаста аз ин идома дод рақобатро ва дар анҷоми вақти асосӣ 10 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ акнун имтиёзи ва зареро соҳиб мешавад. аммо ҳоло бошад ин чиз аз
тарафи довароне ки пушти вар ҳастанд дида мебароянд ва мебинем ки ҳамон имтиёзи вазари ҳеҷ тағйире намеёбад ва акнун ҳамин тавр дар ин нерӯсанҷӣ муҳаммад одинашоев паҳлавоне ки ҳеҷ иктифо накард бо он дарде ки дошт, ҳеҷ қароре нагирифт ки дигар намехоҳад нерӯсанҷиро анҷом бахшад ва ӯ исбот сохт ки метавон бо дарди пой, бо дарди шадиди пой ҳам дар чунин сабқатҳо ба худ бовар кард ва қарори комилан дигарро ба худ бароварду идома дод нерӯсанҷиро ва дар ниҳоят дастболо гардид. қобили васфу ситоиш аст воқеан ҳам. албатта касбияти баланд ва он ҳама заҳмату талошҳо ва боварии беш барои ӯ мавқеияту ин ҳолатро ба миён овард. ҷуфти навбатӣ ҳамин вазни то 66 килограмм акнун вориди рақобат мегарданд. Сомон Хуштилов, намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар аввалин партофти худ имтиёзи юко ба даст меорад ва рақиби ӯ бошад бо ҷудогии кабуд Саҳобиддин Азизов аст. Сомон Хуштилов албатта ки аз ибтидо маълум аст ки кори ӯ дар баробари ҳариф беҳтар аст. Инҷо акнун сари остин доштааст ва сари гиребон ҳам хуб доштааст ва аз ҳалуки даруна бисёр хуб истифода намуд ва партоф намуд ва инҷо имтиёзи вазареро ӯ соҳиб гашт ва дар ҳолати буғӣ кардан дар вазъияти кор дар замин дидем ки рақиб ҳам наздик буд корро анҷом диҳад, аммо Сомон бошад худро ба таври шоиста дифоъ намуд ва аз ин ҳолат раҳо ёфт. боз ҳам сари гиребон доштанд ва барои дарёфти гиребони ҳариф ва мебинем ки акнун Саҳобиддин Азизов аз ҳариф хуб огаҳӣ пайдо кард аз аксуламал аз партофтҳои ҳариф ва аз ин лиҳоз ӯ бештар мушоҳида мешавад ки каме масофаро дуртар нигоҳ медорад ва эҳтиёткорона гӯштин мегирад, чунки дар ҳолати наздик гӯштин гирифтан барои ӯ хавфу хавтар боз зиёдтар мегардад ва боз ҳамон шевае ки аз ибтидо мехост Сомон анҷом диҳад. бале боз ҳам ҳамон партофте ки анҷом дод ва дубора аз ҳамон усул кор гирифт ва имтиёзи вазари ва акнун васати ипон анҷом ёфт. бале маълум аст ки дар ин шевау услуб кори Сомон қобили таҳсину офаринҳост ва паҳлавоне аст ки аз ин шева бисёр хуб огаҳ асту тақвияти кораш самаровар аст. ибтидо юко партофте ки анҷом дод, баъдан аз ковчигари аз узр мепурсам аз ҳалуки даруна ё худ чимата баъдан боз ҳам дар идома аз партофте ки бори сеюм иҷро карду барояш имтиёз овард ҳамон ҳалуки даруна буд ки дар вақти асосӣ барои ӯ даст дод пирӯз гардаду ба даври баъдӣ роҳи худро идома диҳад. оҳиста оҳиста инҷо нишастгоҳҳои маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳам пур аз мухлис мешавад. албатта новобаста аз ҳавои сард, новобаста аз ин фаслҳои
сармо ва ҳавои бороние ки дар шаҳри душанбе ҳоло мавҷуд аст, мухлисон ҳам барои тамошои нерӯсанҷиҳои чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон ҳузур пайдо менамоянд. ва дӯстдорону алоқамандони ин ришта, чӣ тавре ки мо ишора кардем, дар тоҷикистони азизи мо бисёр зиёд аст ва хуб аст ки барои дастгирии варзишгарон ба ин толор меоянду он варзишгаронро дастгирӣ менамоянд. акнун рақобати навбатӣ вазни 66 килограмм инҷо бо ҷудогии сафед орифҷон додов намояндаи шаҳри душанбе ва бо ҷудогии кабуд бошад абдулло қодиров намояндаи ин ҳам душанбе аст ки ҳарду ин дастаро муаррифӣ менамоянд. ҳарду аз шеваву услуб ва аз фалсафаи ҳамдигар ба хубӣ огаҳ ҳастанд, медонанд. аз ин лиҳоз эҳтиёткорона гӯштин мегиранд ва сари гиребон доштаву партоф намудан барои орифҷон додов. акнун тавонист ки инҷо ӯ имтиёзи комили понро аз ҳалуки дарона ба даст биёрад ки кораш албатта қобили таҳсин аст. дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ тавонист ки орифҷон додов аз ин мавқеияти пайдошуда истифода намояду корро анҷом бахшад. бале, сари остин дошт ва дасти дигарро аз камарбанд гузаронд ва мустаҳкам дошту пойро аз миёни пойҳо ворид карду аз ҳалуки дарона имтиёзи комили понро соҳиб гашт. ҷуфти навбатӣ вазни то 66 килограмм бо ҷудогии сафед расул мирзоқов ва бо ҷудогии кабуд бошад алиҷон темуров. нерӯсанҷӣ идома меёбад. миёни ин ҷуфт марҳилаи 16 якниҳоӣ аст ва дар аввалин партофт инҷо наздик буд ки алиҷон темуров аввалин имтиёзро ба даст биёрад, аммо дар ҳолати кор дар замин инҷо талошҳои худро идома мебахшад ва ҳоло акнун барои нигоҳ доштан ба тахтапушт то ин лаҳзаҳо муваффақ намешавад. инҷо бояд ки онҷо дастро каме наздиктар медошт ва худро ҷавсар мекард. дар ин ҳолат метавонист ки бо тахтапуш ҳарифро дар сонияҳое ки пайдо мегарданд, яъне нигоҳ дораду дар лаҳзаҳои аввал ё дар дақиқаи аввал пирӯз гардад. аммо на, инҷо акнун дубора аз ҳолати росто ҳарду ҷудокор дар ин нерӯсанҷӣ боз ҳам рақобатро идома мебахшанд. акнун гӯштин нагирифтан, мавқеият пайдо кардану гӯштин нагирифтан, инҷо аввалин шидо барои ҳарду ҷудокор аз ҷониби довари марказ нишон дода мешавад. ва акнун бояд ки масъулияти бештарро ҳарду ин паҳлавонон эҳсос намоянд. расул мирзоқов инҷо дар ҳолати кор дар замин талошҳои пайвастаи худро идома мебахшад, аммо то ин лаҳзаҳо ҳоло ҳам муваффақ намегардад. аммо аз ин даст кашиданӣ нест, ҳамеша баҳри пайдо намудани мавқеияти хуб кӯшишҳои худро анҷом мебахшад.
боз ҳам сари остин доштанд ва барои дасти дигарро бояд инҷо аз сари гиребон ё аз камарбанд яке аз онҳо гузаронанд. Барои онҳо боз ҳам метавонад ки имконияти беҳтареро ба миён оварад. аммо аз чунин вазъият партоф намудан барои ҳеҷ кадоме аз ин ҷудокорон ба ростӣ ба манфиату ба қуллай набуд. аммо онҳо ихтиёр карданд. онҷо нихтараш Алиҷон Тимуров буд ки партофро анҷом дод. боз ҳам Алиҷон инҷо аз гиребони Расул Мирзоқов доштааст бо ҳарду даст ва акнун дасти дигарро инҷо барои аз сари остин нигоҳ доштан. акнун инҷо барои Алиҷон Тимуров мавқеияти хубтар ба миён меояд, аммо натавонист ки он имкониятро бо партофти имтиёзовар анҷом бахшад ва акнун дар ҳолати кор дар замин инҷо ҳам бесамар аст кори онҳо ва довар матъе мегӯяд ва дубора аз ҳолати росто бояд ки ҳарду ҷудокор нерӯсанҷиро идома бахшанд. ҳолати кумиката ва аз пушти ҷудогӣ доштан акнун инҷо аз гиребон медорад Расул Мирзоқов ва сари остинро бояд онҷо пайдо кунад. бале он чизе ки ишора кардем, акнун сари остин меқапад ва бояд дасти дигарро аз пушт гузаронад. бале ва имконияти хуб барои инҷо аз чунин ҳолат барои ҳарду имконияти хубтар ба миён омада буд. акнун аввалин шуда муваффақ шуд ки Алиҷон Тимуров партоф намояду имтиёзи юкоро ба даст биёрад ва ин ҳам дар анҷоми вақти асосӣ буд ки барои ӯ ҳамин кифоя аст. бале ҳамин кифоя аст ки ӯ ба даври навбатӣ роҳи худро озод намояд ва ҳаққе пайдо намояд ки дар рақобати баъдӣ вориди ин татами ки мавҷуд аст баромада бошад. ҷуфти навбатӣ акнун марҳилаи ҳаштякниҳоӣ миёни Муллораҷаб Халифаев инҷо бо ҷудогии сафед асту ва Фарзин Мукаррамов бо ҷудогии кабуд. шинохти хубе албатта аз касбият ва аз маҳорати Муллораҷаб мо дорем ва медонем ки ӯ аз грандсламҳо тавонистааст ки маротибаи нишони биринҷӣ ва бори дигар нишони нуқраро ба даст биёрад ва ҳамчунин аз риштаи куштингирӣ қаҳрамони ҷаҳон ва қаҳрамони осиё гардад ки ин нишон аз касбияти волои Муллораҷаб Халифаев дарак медиҳад ки кораш дар ин замина дар баробари рақиб албатта ки қобили ситоиш аст ва қобили тавсиф аст. аммо таваҷҷӯҳ мекунем ба ин нерӯсанҷӣ. Фарзин Мукаррамов инҷо намояндаи шаҳри Душанбе аст ҳам дар баробари албатта Муллораҷаб Халифаев мебинем ки намояндаҳои шаҳри Душанбе дар ин марҳила акнун сафҳашон зиёд мегарданд, чунки нафарони бештар таҷриба ва умуман дастовардҳо ва умуман муваффақанд. бештари онҳо маҳз аз шаҳри Душанбе ҳастанд, намояндагӣ аз ин шаҳр менамоянд ва онҳо дар толорҳои замонавӣ ва
ки шароити арзанда фароҳам гардидааст машқу тамринҳоашонро идома мебахшанд. ҳолати кумиката ҷо мулло Раҷаб Халифаи сари остин дошт ва акнун мехост ки аз як алоки даруна ҳарифро ба тахтапуш орад, аммо дар ҳолати дифоъ Фарзин Мукаррамов кораш олӣ буд. боз ҳам сари остин доштааст инҷо мулло Раҷаб Халифаев ва бояд акнун ё ҳарду сари остинҳоро ба ҳам наздик месозаду аз сари китф партоф менамояд, ё ин ки яна ҳамин чизе ки аз пушти камарбанд медораду аз ҳак ҳалоки даруна ё ин ки мешавад ки аз ҳалоки беруна партофро анҷом бахшад. инҷо аз ҳалоки даруна буд ки партоф намуд, аммо дар ҳолати ки дифоъ буд ҳариф тавонист ки худро якам тоб диҳаду аз он ҳолате ки барои ӯ хатари зиёд буд имтиёзи ипон ё худвазариро ба миён биёрад, аммо аз он худро раҳо бахшид. аммо барои мулло Раҷаб акнун аввалин имтиёз ҳам ба ӯ гузорӣ мешавад, он ҳам имтиёзи юко аст ки ин ҳам аз пештозӣ ва тақвияти кори беҳтари ӯ огаҳӣ месозад. боз ҳам талошҳои пайвастаи мулло Раҷаб ва дар ҳолати аксуламал инҷо наздик буд ки Фарзин Мукаррамов мулло Раҷабро ғофилгирӣ созад, аммо дар ҳолати акнун кор дар замин инҷо аз вазъияте ки метавон дар ҳолати нигоҳ доштан бо тахтапуш ё ин ки ла додани дасту буғӣ кардан шароит фароҳам меояд. бале акнун дар ҳолати нигоҳ доштан бо тахтапуш мулло Раҷаб Халифаев инҷо шароити беҳтарро пайдо намудааст ва мебинем ки сонияҳо ҳам идома меёбанд ва 15-16 ҳамин тавр дар вақти асосӣ мулло Раҷаб Халифаев метавонад ки имтиёзи ипонро аз ин вазъият ба даст биёраду роҳи худро ба даври 4-1 ниҳоӣ ҳамвор намояд. такрори ҳолатро коргардони мо инҷо нишон медиҳад. мебинем ки он партофте ки сараввал имтиёзи юко баҳо гузорӣ карда шуда буд ва дар идома боз ҳам партоф намуд, аммо ҳеҷ имтиёзе набуд ва баъдан дар ҳолати нигоҳ доштан бо тахтапушт мулло Раҷаб Халифаев дар ин сабқат 20 сония нигоҳ дошт ҳарифро ва ҳамин тавр 36 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ дар ин сабқат дастболо гардад. ҷуфти навбатӣ вазни то 66 килограмм акнун инҷо бо ҷудогии сафед Усмон Содиқов ва бо ҷудогии кабуд Фирӯз Фатоев намояндаи хатлон 1 идома мебахшанд нерӯсанҷиро. ҳарду паҳлавонон аз ин даста ҳастанд. ва мебинем ки инҷо аз ин ҳолати ба миён омада партофтам иҷро шуд, аммо ҳоло ҳеҷ имтиёзе нест аз ҷониби довар. инҷо боҳогузорӣ намегардад. 15 сония 36 сония дар ҳолати ҳамин тавр 36 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ дар ин сабқат 20 сония нигоҳ дошт ҳарифро ва ҳамин тавр 36 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ дар ин сабқат дастболо гардад. ҷуфти навбатӣ вазни то 66 килограмм акнун инҷо бо ҷудогии сафед Усмон Содиқов ва бо ҷудогии кабуд Фирӯз Фатоев намояндаи хатлон 1 идома мебахшанд нерӯсанҷиро. ҳарду паҳлавонон аз ин даста ҳастанд.
идома меёбад нерӯсанҷӣ. Ҳолати росто, ҳолати акнун ва кумикат аст. Инҷо сари гиребон ва сари осин доштааст. Инҷо Фирӯз Фаттоев. Ва акнун барои Усмон Содиқов имконият беҳтар ба миён омад, аммо аз аксуламал наздик буд ки Фирӯз Фаттоев хуб истифода намояд. Дар ҳолати акнун бо тахтапӯш нигоҳ доштан барои Усмон Содиқов имконияти беҳтар ба миён омад, аммо пойро инҷо натавонист ки дар ҳолати хубтар, дар ҳолати озод нигоҳ дорад ва Фирӯз Фаттоев бошад паҳлавони бо ҷудогии кабуд пойҳоро, пойи ҳарифро ба миёни пойҳои худ андохту нагузошт ки ин сонияҳое ки пайдо мегарданд барои ӯ хавф-хатарро бештар ба миён оварад. акнун инҷо аз камарбанд инҷо бисёр хуб доштааст. аммо Усмон он имтиёзи юкое ки ӯ ба даст овард барои Фирӯз Фаттоев масъулиятро каме бештар месозад. Бояд ки ӯ хуб ин ҳолатро дарк намояд ва барои партофтҳои пайваста талошҳои худро идома бахшад. акнун ин ҳолати гӯшти нагирифтан барои ҳарду ва довар ҳам ҳамин чизро ба инобат мегирад ва шидоҳоро ба ҳарду нишон медиҳад ки акнун барои Фирӯз Фаттоев ин шидо кори ӯро бисёр зери шубҳаву нигаронӣ қарор медиҳад. дар сурати як иштибоҳ ва як ҳаракати нодуруст метавонад ки хансоки макеро ба миён овараду корашро дар ин ҷо анҷом бахшад. бештар ин ҷо акнун фаъол мешавад. паҳлавони бо ҷудогии кабуд сари гиребон доштааст ва мехоҳад ки партофтеро анҷом бахшад. ва аз ҳолати мебинем ки аз партофти Томои Наге кор гирифт ки он ҳам начандон бо касбияти баланд идома кард. ва аз ин лиҳоз акнун дар ин сонияҳо бештар Усмон Содиқов вақтро талаб медиҳад ки ин ҳам ба суди ӯ аст. албатта дар чунин лаҳзаҳо дар ҳолати кор дар замин болои ҳариф кор кардан ба суди кор аст. дар сурати ҳамин нигоҳ доштани як имтиёз басанда аст ки дар вақти асосӣ дастболо гардад. аммо ин ҷо Усмон Содиқовро имтиёзи вазарӣ вогузорӣ мекунанд. боз ҳам имтиёзи вазарӣ ва ба боз имтиёзи юкое ки буд акнун кори ӯро беҳтар месозад дар ин замина.
ва вақти асосӣ ҳам ба анҷом мерасад. ҳамин тав дар ин нерӯсанҷӣ Усмон Содиқов бо бартарии як имтиёзи Юко ва Вазари дар баробари ҳарифи худ дастболо мегардад ва ба даври чорякниҳоӣ акнун ӯ роҳ меёбад. ибтидо мебинем ки инҷо маҳз Усмон буд ки талош кард ва пайи анҷоми усул ва дар миён инҷо мехост ки ҳарифи ӯ корро дар аксуламал анҷом диҳад, аммо боз дар интиҳои кор бошад Усмон тавонист ки имтиёзи Вазариро ба даст биёрад. Акнун ҷуфти навбатӣ Искандар Мамадхоҷазода бо ҷудогии сафед паҳлавон аз дастаи рашт ва ҳарифи ӯ бошад Қиматшоҳ Наврӯзшоев бо ҷудогии кабуд намояндаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ин бо техникаи баланд ва бисёр инҷо мебинем ки саросимаҳол ҳарду як пойзанӣ ҳарифро ғофилгӣ медонем ки натиҷаҳои ӯ аз дифоъ намудан Искандар тавонист ки аз ин ҳолат, аз ин вазъияти душвор худро раҳо бахшад. Боз ҳам Искандар инҷо акнун сари осин медорад, аниқтараш сари гиребон ва аз ҳарду сари гиребон доштани ӯ каме мушкил аст барои партоф намудан. Аз ин лиҳоз бояд ки як дастро аз ва чӣ иҷрои амале аз ҷониби Искандар Мамадхоҷазода дидем ки бо як техника ва малакаи бисёр баланд иҷро шуд ва имтиёзи Вазариро ба миён овард. ва дар ин лаҳзаҳо акнун шӯру шавқу шодии мухлисонро мо ҳам мешунавем ва идомаи нерӯсанҷӣ боз ҷолибтару диданитар анҷом хоҳад ёфт. Қиматшоҳ Наврӯзшоев бошад анакнун дар ҳолати буғӣ кардан дар ин вазъият натавонист ки дастболо гардад. сари осин доштааст инҷо Давлатшоҳ ва барои пайдо кардани камарбанд инҷо талошҳои худро идома бахшад ва дар партофти худ инҷо Искандар мехост ки ҳарифро ба тахтапӯш биёрад, аммо на, он усуле ки Томои Наги аст Искандар истифода кард, аммо муваффақ нашуд. инҷо мебинем ки ангушти Қиматшоҳ Наврӯзшоев каме осеб дидааст ва дар чеҳраи ӯ ин чиз ба мушоҳида мерасад ки ба ангушташ чизе шудааст. Аммо новобаста аз ин идома ин нерӯсанҷиро мо таваҷҷӯҳ мекунем.
инҷо каме масофаро ихтиёр мекунад Искандар Мамадхоҷазода. қиматчон Наврӯзшоев паҳлавоне бо ҷудогии кабуд бошад, метавонад ки акнун кораш каме мушкилтар гардад. аз як ҷониб ӯ дар ин қуввозмоӣ аз лиҳози имтиёзҳо қафо мондааст ва дар баробар ин акнун каме осеб гирифтааст. метавонад ки барои ӯ мушкилиҳои зиёдро ба миён оварад ва шидои навбатиро маҳз довар боз ба ӯ нишон медиҳад барои тела додани ҳариф. сари гиребон доштааст ва инҷо мебинем ки бештар Искандар Мамадхоҷазода мехоҳад ки нерӯсанҷиро идора кунад, зери идораи худ қарор диҳад ва ҳамин як имтиёз барои ӯ басанда аст албатта ки дар ин қуввозмоӣ дастболо гардад. акнун шидои навбатӣ барои гӯшти нагирифтан ба Искандар Мамадхоҷазода ба ҳокзорӣ мегардад ки ин ҳам метавонад барои ӯ як таҳдиде бошад ва тавонад ки хатарҳои зиёдро ба миён оварад, ҳарчанд ки сонияҳои бисёр кам мондааст то анҷоми вақти асосӣ. ва ҳамин чиз фикр мекунам ки ҳамин имтиёз барои Искандар басанда аст ва дар ин нерӯсанҷӣ ҳам маҳз Искандар Мамадхоҷазода дастболо мегардад. ҳамон як партофте ки бисёр бо техникаи баланд анҷом дода буд ва имтиёзи ва зариро ба миён овард, ҳамон кӯмакаш кард ва роҳашро ба даври чорякниҳоӣ озод намуд. ҷуфти навбатӣ вазни то 66 килограмм дар даври ҳаштякниҳоӣ. инҷо бо ҷудогии сафед Бобоҷон, муқтадири Бобоҷон ва намояндаи вилояти Хатлон як бошад Шукурлои Аҳмадзод. Шукурлои Аҳмадзод бародари гуфта будем дар рақобати пештари ӯ ки бародари Масуди Аҳмадзод аст. қаҳрамони аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ва ҳамзамон ҷоизадори нишони нуқраи грандслами Боку. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ин рақобат. инҷо пештозӣ ва талошҳои пайвастаи Шукурлои Аҳмадзодро мебинем ки ӯ бештар майл бар дарёфти имтиёзро дорад. сари остин ҳарду доштанд ва инҷо ҳарду дар як мавқеят аз як ҳолат қарор гирифтанд ва акнун инҷо Бобоҷон муқтадири Бобоҷонро мебинем ки партофте анҷом дод ва наздик буд имтиёзе буд ба миён биёраду дар ҳолати нигоҳ доштан бо тахтапӯш ҳарифро ғофилгир созад. аммо Шукурлои Аҳмадзод тавонист ки аз он ҳолати мушкил худро раҳо кунад. ва боз ҳам талошҳои пайвастаи Шукурлои Аҳмадзод. дар ҳолати кор дар замин, дар ҳолати росто пайваста амалкардҳо ва усулҳои ӯро мо таваҷҷӯҳ мекунем. аз фаъолӣ ва пештозии худ
равшанӣ меандозад. ва маълум аст ки бо ҳамтоёну бо он нафароне ки дар паҳлӯяш ҳастанд бештар талош кардааст ва бештар омодагӣ дидааст ба ин чемпионат. ва дар ибтидои роҳи худ ки албатта ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар ҷудокор як марҳилаи бисёр муҳим аст ки барои нишон додани малакаву маҳорати онҳо ҳолати хело бомаврид аст. ва аз ин партофте ки муқтадири бобоҷон анҷом дод, акнун имтиёзи юкоро ба даст овард ва дар ҳолати кор дар замин инҷо талош дорад Шукруллои Аҳмадзод, аммо на, довар инҷо матъ мегӯяд добуро аз ҳолати росто нерӯсанҷӣ бояд идома ёбад. камтар аз 1 дақиқа то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва акнун Шукруллои Аҳмадзод инҷо бояд масъулияти бештарро эҳсос намояд ва барои баробару ё ин ки пештозӣ дар ин сабқат корро ҷонноб созад. ва мебинем ки каме фаъолтар мегардад ва акнун аз барои дарёфти камарбанди ҳариф бештар кӯшиш дорад. аммо наздик буд ки инҷо аз ин ҳолат муқтадири бобоҷон партофтеро сомон диҳад. сари гиребон доштааст инҷо муқтадири бобоҷон ва боз ҳам ҳарду акнун аз сари остин доштанд. наздик аст, инҷо наздик аст то анҷоми вақти асосӣ. акнун сонияҳо ҳам инҷо ба охир мерасанд. ҳамин тавр муқтадири бобоҷон дар ин сабқа акнун дастболо мегардад ва интиҳои роҳи Шукруллои Аҳмадзод дар ин сабқат ро мо шоҳид мегардем. дигар имконе нест ки ӯ дар чемпионати имсолаи ҷудо баромади худро анҷом бахшад. ин охирин баромади ӯ дар соли 2025 аст. акнун кор ба соли 2025 мемонад ва бояд ки корро машқу тамринҳо ва умуман таҷрибаи худро ғанитар созад, бо бародари худ боз бештар кор кунаду ба натиҷаҳои шоиста даст ёбад. акнун рақобати навбатии марҳилаи 8 ниҳоӣ дар вазни то 66 килограмм ёни Ёсин Бобокалонов намояндаи шаҳри Душанбе бо ҷудогии сафед аст ва намояндаи дастаи раҳш бошад бо ҷудогии кабуд Муҳаммадхолид Ҷалилов. ин нерӯсанҷӣ ки аз лиҳози қувваву умуман таҷриба албатта ки кори ҳарду ҷудокор бисёр беҳ аст ва акнун он ҷудокоре дар ин нерӯсанҷӣ дастболо мегардад ки дар алоҳидагӣ талошҳои бештарашонро барои тақвияти корашон анҷом доданд ва ҳарду сари остин медоранд, ҳарду ба як шева яктарафа куштин мегиранд ва акнун барои дарёфти мавқеияти беҳтар ҳарду талош доранд ва мебинем ки яктарафа куштин гирифтан гоҳе Муҳаммадхолид мехоҳад партофро анҷом диҳад ва бори дигар Ёсин наздик буд ки усулеро анҷом бахшад. аммо то ин лаҳзаҳо ҳеҷ имтиёзе нест. партофтҳои ҳарду ин ҷудокорон бесамару бесомон ҳастанд. боз ҳам
боз ҳам инҷо акнун барои ёсин бобокалонов, аммо метавонад аз ин аксулъамале истифода намояд рақиби ӯ Муҳаммадхолид Ҷалилов. ёсин дар ибтидо ҳарифро ба худ ҷавз кард, мавқеиятро дарёфт, аммо дар рафти партоф намудан онҷо каме саҳлангорӣ наздик буд ки ба миён ояду ҳариф аз аксулъамал кор бигирад. ва боз ҳам анмо ҳолате ки мо ишора кардем ва аз аксулъамал инҷо Муҳаммадхолид Ҷалилов акнун муваффақ шуд ки партоф намояд, аммо имтиёзро мо танҳо мунтазир мемонем ки он ҳам аз ҷониби доварони пушти вар буда баҳогузорӣ мегарданд ё на. инҷо каме осеб ҳам Ёсин Бобокалонов мегирад ва инҷо каме чархиш кардан дар ҳамон ҳолат Ёсин Бобокалонов ва аз ин мавқеият, аз ин зовияи дид ҳам каме мушкил аст қарор баровардан. бале, чунки мебинем ки аз ин зовия он ҳолат ба таври равшан намудор намегардад ва инҷо чархиш ва бо сар омадани Ёсин Бобокалонов ва каме лад бардоштааст. албатта Ёсин ҳам фикр мекунам ин ҷароҳат ҳам метавонад барои ӯ мушкилиро ба миён оварад. акнун имтиёзи юко баҳогузорӣ мегардад ва нерӯсанҷӣ идома меёбад. Ёсин Бобокалонов боз ҳам ҳамон шева ва дар ҳолати аксулъамал инҷо боз ҳам тавонист ки Муҳаммадхолид Ҷалилов кор бигирад ва аз имтиёзи комили ипонро ба даст биёрад. маълум аст ки дар ин замина кори Ёсин Бобокалонов на чандон хубтар аст ва набояд бори дуюму сеюм ҳамин усуле ки ӯ анҷом дода буд онро кор мебурд, чунки дар аксулъамал ва дар ҳолати умуман дифоъ кардан кори ҳариф бисёр хуб буд. то ин лаҳзаҳо будам ман шореҳ Мирзозода Ғолибшоҳ. акнун идомаи нерӯсанҷиҳои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолонро ҳамкори мо шореҳи мо Сорбон Амонлозода идома мебахшад. ташаккур ки бо мо ҳастед ва пайваста бо телевизиони варзиш монед ва аз риштаи ҷудо ва умуман аз шабакаи мо дур набошед. дигарбора салом арз менамоем ба шумо дӯстдорон ва дилбохтагони гӯштини ҷудо. гузориши мустақими мо аз ҷараёни рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо байни калонсолон идома меёбад. рақобатҳои вазни 66 килограмм аст ки даври дуюм сабқатҳо идома доранд. Сарвар Абдушукуров як тан аз нафарони бисёр ҳам муваффақ дар риштаҳои гуногуни гӯштин ба ҳисоб меравад. ҳунарнамои ӯро мо дар гӯштингирӣ, дар гӯштини кураш, инчунин дар гӯштини ҷудо борҳо дидаем. маҳорати ӯро медонем. қаҳрамони осиё дар соли 2025 оид ба гӯштини кураш ба ҳисоб меравад. кӯшишҳоро бо Ислом Давлатов барои роҳ ёфтан ба марҳилаи баъдӣ идома дода истодааст. то ин лаҳзаҳо ҳаракатҳои ҳарду бидуни натиҷа. дақиқаи аввали сабқат барои ҳарду муяссар нагашт ки касби имтиёз дошта бошанд. барои Сарвар ҳам шидои аввалро доварин қувозмоӣ нишон дод ва боз ҳам ҳаракатҳоро идома медиҳанд. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Абдушукуров. хушқадам Хусравов мураббии Ислом
барои шогирдаш аз канор нишастан маслиҳат дода истодааст ки бояд чӣ гуна ҳаракат кунад, чӣ гуна талош варзад то ки барои муваффақ шудан ё ин ки касби имтиёз. ва инҷо як ҳаракати бисёр хубе аз ҷониби Абдушукуров буд ки Юкоҳро ҳам ба даст овард ва рақобатро довар боз медораду дигар бора аз маркази майдон идома медиҳанд. қабл аз ин эрусанҷӣ мо як ҳунарнамоии бисёр ҳам шоистаро дар ҳунарнамои Ёсин Бобокалонов ва рақибаш Ҷалилов Муҳаммад Холид мушоҳида кардем ки яке аз довталабони асосӣ дар вазни 66 килограмм ҷоизадори грандслами душанбе дар соли 2025 барандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон байни наврасон Ёсин Бобокалонов аз ин рақибаш мувоҷиҳи шикаст гардид ва акнун гӯем ки яке аз чеҳраҳои нав, яке аз нафароне ки бо шикаст додани беҳтаринҳо роҳи худро ба марҳилаҳои баъдӣ ҳамвор мекунад дар рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон. гӯем ки як чеҳраи нав ҳам пайдо гашт ва ин аст варзиш, ин аст ҷудо, ин аст зебогии ин риштаи варзиш ки ҳар нафаре ки заҳмат зиёд кашидааст, меҳнатро бештар кардааст, талошҳояш зиёдтар аст, вақти худро бештар рӯи татаме мегузаронад, ана ҳамин гуна натиҷа медиҳад. кӯшишҳо идома дорад миёни Сарвар Абдушукуров ва Ислом Давлатов, ҳамоно бо як имтиёзи Юко. Абдушукуров пешсафиро дар ихтиёр дорад ва то анҷоми вақт ӯро мебояд ки ин бартариро барои ғолиб омадан нигоҳ дошта тавонад. ба ҳар сурат ҳаракати охирини ин ҷуфтро дигар бора тафтиш мекунанд ва баъдан боз сабқат идома меёбад. лаҳзае Ислом Давлатов назди табибон меравад, то баргаштанаш мунтазир мешавем ва чун гуфтем ки Сарвар Абдушукуров як чеҳрае аст ки дар куштини кураш, дар куштингирӣ ва инчунин дар куштини ҷудо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ борҳо кишвари моро муаррифӣ намудааст. қаҳрамони осиё оид ба куштини кураш дар соли 2025 ба ҳисоб меравад ва дар шашумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба куштингирӣ ҳам ҳунарнамоии волои ин чеҳраро мо дида будем, мақоми сеюмро касб карда буд. ислом бармегардад ва боз ҳам наздик мешаванду қувозмоиро идома медиҳанд. кӯшишҳои навбатӣ, ҳаракатҳо аз ҳарду самт. фишороварӣ аз ҷониби Давлатов бештар мешавад, чун акнун медонад ки дар сурати ба анҷом расидани вақт ӯ ноком мешавад ва боз ҳам як ҳаракати дигар аз ҷониби Абдушукуров. довар чизе қазоват намекунад ва фикр мекунам ки он лаҳза ҳаракат буд ва имтиёз ҳам бояд ки дода шавад, ё имтиёзи Юко ё имтиёзи Вазари барои Сарвар. ва инро видеодоварон дар наворҳои такрорӣ тафтиш мекунанд ва мо ҳам ин ҳаракатро бори дигар дар наворҳои такрорӣ мушоҳида мекунем ва чизе баҳогузорӣ накарданд. рақобат идома дорад. кӯшишҳо боз ҳам аз ҷониби Ислом Давлатов бештар аст, чун бо имтиёзи Юко. ва инҷо боз як ҳалоки даруна аз ҷониби Абдушукуров анҷом ёфт. 25 сонияи дигар. фурсат кам аст. боз ҳам Ислом Давлатов ва табиб ниёз пайдо мекунад
бояд қайд намоем ки дар се вазне ки дар рӯзи аввали чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо байни калонсолон ба миён гузошта шудааст. дар ҳар вазн зиёда 30 варзишгар барои иштирок кардан номнавис шудаанд ва бештари онҳоро ҷавонон ташкил медиҳад ки имконият барои онҳо дар қаҳрамонии тоҷикистон дар соли 2025 маҳсуб меёбад, чун чеҳраҳои нав, нафароне ки барои солҳои оянд ҳайати мунтахабро дар мусобиқаҳои бо нуфузи сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд, бояд аз ин миён пайдо шаванд. Сарвар Абдушукуров боз ҳам интизори баргашти рақиб аст, бо як имтиёзи юко пешсафиро дар ихтиёр дорад. Чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон давоми 2 рӯз 20 ва 21 декабр баргузор мешавад ва рақобатҳо аз рӯи 7 вазн миёни мардон ба миён гузошта шудааст. боз ҳам Ислом Давлатов бармегардад ва кӯшишҳоро идома медиҳанд. ҳаракатҳо аз ҳар ду ҷониб дар лаҳзаҳои поёнии вақт. ислом таваккал мекунад дигар, чун фурсат хело кам аст. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст. 5 4 3 2 3 сония мондан то анҷоми вақти қувозмоӣ. довар сабқатро боз дошт ва боз ҳам аз нав ҳаракат мекунанд, вале вақт ба итмом мерасад. ҳамин тавр бо бартарияти як имтиёзи юко дар як сабқати бисёр ҳам мушкил Сарвар Абдушукуров ғолибиятро ба даст овард ва роҳашро ба марҳилаи баъдӣ ҳамвор мекунад. наворҳои такрориро мо бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ доштанд. ин ҳаракати анҷомдодаи Абдушукуров ки юко баҳогузорӣ гардид ва ҷуфти навбатӣ акнун рӯи гилем омаданд. муҳаммад Одинашоев қаҳрамони ҷоми Осиё дар соли 2025 ки дар кишвари мо шаҳри дилорои Душанбе моҳи ноябр баргузор шуда буд, унвони қаҳрамонӣ яъне медали тиллоро ба даст овард. зери роҳнамоии мураббӣ Шералӣ Бозоров тамрин мекунад. рақибаш Хушдилов Сомон аст ки ӯ низ як тан аз нафарони муваффақ дар миёни ҷавонон маҳсуб меёбад. бо омодагии ҷиддӣ ба ин мусобиқа сафарбар шудааст. зери роҳнамоии хушқадам Хусравов қаҳрамони ҷаҳони самбо тамрин мекунад. кӯшишҳои ҳарду идома доранд. кӯшишҳо дар ҳолати кор дар замин. Одинашоев лаҳзае ҳаракат кард, вале Хушдилов аз ин ҳолати мушкил худро берун карда тавонист. нафарони довталаб дар ҳамаи вазнҳо ҳастанд дар рӯзи аввали чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо байни калонсолон. идомаи кӯшишҳои ин ҷуфт дар ҳолати кор дар замин. Хушдилов Сомон ҳам кӯшиши худро дар ҳолати неваза анҷом дод, вале довар боз ҳам озмоиро боз дошт. боз ҳам кӯшиш мекунанд. ҳаракатҳо идома дорад. мавқеят барои иҷро кардани Усулуддин Ашоев талош намуд ва ҳаракаташ боз ҳам бидуни натиҷа.
дар хозмои ин ҷуфт мо баробариро мушоҳида карда истодаем, чун талошҳое ки доранд, ҳаракатҳое ки анҷом медиҳанд, аз ҳар ду самт як зайл дида мешавад. идомаи қозмоӣ, кӯшишҳо боз ҳам аз ҳар ду ҷониб, ҳам Один Ашоев ва ҳам Сомон ҳаракат карда истоданд ки корро Сомон диҳанд. барои Один Ашоев довар Шаҳбоз Абдуллоев то ин лаҳзаҳо як шидо нишон дод ва дигар аз ҳар ду ҷониб мо ҳаракатҳои имтиёзоварро то ҳола дидаем. ва инҷо як ҳаракати олӣ, Один Ашоев ва зари мегирад. бисёр ҳам хуб истифода кард ҳолати ба миён омадаро. бори дигар дар наворҳои такрорӣ ҳаракати анҷом додаи ӯро мо мушоҳида намудем ва рақобат идома меёбад. дар дақиқаи охири вақти асосӣ Один Ашоев пешрафиро дар ихтиёр гирифт. бори дигар довар ишора мекунад ки наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ кунанд ва аз ҷониби видеодоварон ҳам ишора мешавад ки қозмои идома ёбад. фишороварӣ аз ҷониби Сомон Хушдилов бештар мешавад, чун акнун бо имтиёзи Вазари рӯ ба бохт аст. ҳаракат карда истодааст ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн кунад. албатта ки мушкил аст, чун Один Ашоев қаҳрамони ҷадиди ҷоми Осиё дар соли 2025 маҳсуб меёбад ва новобаста аз ҷавонӣ, новобаста аз он ки он қадар ҳоло таҷрибаи бештарро дар мусобиқаҳои бо нуфузи сатҳи байналмилалӣ надорад, вале дар формаи хуби варзишӣ айни ҳол қарор дорад. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад. Один Ашоев, Муҳаммад, Один Ашоев Муҳаммад ғолибиятро ба даст меорад ва ба даври баъдӣ роҳ меёбад.
рақобати навбатӣ миёни орифҷон додов бо алиҷон темуров оғоз шуд. кӯшишҳои ин паҳлавонон барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳор як ниҳоя аст. ҳаракатҳоро идома медиҳанд. фишороварӣ аз ҳарду ҷониб аз лаҳзаҳои аввал. орифҷон додов нафаре аст ки таҷриба иштирок кардан дар чунин мусобиқаҳоро зиёд дорад ва як тан аз нафароне аст ки зери роҳнамоии мураббӣ соҳиб таҷриба Садриддин Обидов паи тамрин аст ва кӯшиш дорад ки дар баробари ҷавонон имрӯз дар чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон ҳунарнамоӣ арзанда нишон диҳад ва бори дигар аз худ дарак диҳад ки ҳамоно ӯ қодир аст ки дар чунин мусобиқаҳо ҳунарнамоии оливу арзандаву шоиста нишон дода ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёбад. غالب این جفت رو در مرحله بعدی البته که الدین نشایف محمد انتظار است. камфоли ҳар дуро довари қувозмоӣ Шаҳбоз Абдуллоев ба инобат гирифт, барои ҳарду шиду нишон дод ва боз ҳам наздик мешаванду идома медиҳанд кӯшишҳоро. мавқеят барои Додов, имтиёзи Юко баҳогузорӣ шуд. ҳаракати анҷом додаи Орифҷон пешсафам мешавад ва боз ҳам кӯшишҳоро идома медиҳанд. ҳаракатҳо идома дорад. алиҷон ҳам барои аз имтиёзи аз даст рафта акнун мехоҳад ҷуброн кунад ва инҷо ба хотири яктарафа доштан ҳам шояд ки шидо барои бале ба хотири яктарафа доштан барои Орифҷон Додов шидои дуюмро довар нишон дод. кӯшиши навбатӣ боз ҳам Юко барои Додов баҳогузорӣ шуд бо ду имтиёзи Юко. пешсафиро дар ихтиёр дорад.
باری دیگر نوارهای تکراری برای ما نشان داده می شود از جانب کارگردان از هنرنمای عارف دادov با رقیبش علی جان تیمورов که چگونه هنرنمایی نشان دادند و در حالت کار در زمین طریق له دادن دست موفق شد که غالبیت را به دست بیارد و به مرحله بعدی راه یابد. اکنون ما رقابت‌های مرحله چهار یک نهایی را قبل از اون که معرفی کنیم ورزشکاران را قبل از معرفی مولا رجب خلیفاєв با یک عمل کردی زیبا با یک پرتافتی جالب توانست که طریق امتیازی پون غالبیت را به دست بیارد. کوتاه‌ترین فرصت کوتاه‌ترین وقت و فکر میکنم که یک رقابت که از همه وقت کم را در بر میگیرد انا همین نیروسنجی است. بسیار پرتافتی شایسته بسیار هنرنمایی عالی بود دیدنی مولا رجب خلیفاєv راه می‌یابد به مرحله نیم نهایی. اولین شده در وزن 66 کیلوگرم. جفت نوبتی به میدان آمدن. اکنون دو تن از نفران موفق وزن 66 کیلوگرم این دو نفر هم نفران گویم که داوطلب برای غالب آمدن و نتیجه نشان دادن در این مسابقه به حساب می روند. اسکندر محمد خواجه زاده پهلوان از ناحیه رشت برآمد کرده ایستاده است و مقتدر بابا جان باشد با جداگی کبود از دسته شهر دوشنبه. کوشش را برای راه یافتن به مرحله نیم نهایی. در مقابل یکدیگر انجام می‌دهند. موقعیت برای محمد خواجه زاده. خیلی هم موقعیتی خوب داشت خیلی هم نزدیک بود. غالب این جفت را در مرحله نیم نهایی وزن تا 66 کیلوگرم مولا رجب خلیفاєv برنده نشانی برنجی گراند اسلم دوشنبه در سال 2025 و برنده نشان نقره گراند اسلم باکو در سال 2022. حرکت های ادامه دارد. داور خوازمایی سهیل عزتov برای هر دوی ورزشکاران برای حرکت های نادرست هم شیدا نشان داد. هر دو از هنر و مهارت یکدیگر به خوبی آگاهی دارند. میدونند که چگونه مهارت نشان دادن این دو در مسابقه های هم گویم که جدا در حدود کشور هم مسابقه های گشتینگیری هم رقابت ها از کورش.
мавқеиятҳо зиёд буд барои иҷро кардани усулҳо ва касби имтиёз. ҳарду мавқеиятҳои хубе доштанд, вале муваффақ нашуданд. инҷо як ҳаракат аз ҷониби муқтадири бобоҷон оғоз ёфт ва кӯшиши искандар маҳмадхоҷазодаро ба инобат гирифт. довар имтиёзи пон баҳогузорӣ кард, вале боз ҳам тафтиш карда мешавад ки дар он ҷо имтиёз барои искандар буд ё ин ки бартараф мешавад. имтиёзи баҳогузорӣ шуда. имтиёзе ки довар баҳогузорӣ кард баъд аз тафтиши видеодоварон тасдиқ гардид ва искандар маҳмадхоҷазода муваффақ шуд ки ба осонӣ ғолиб шавад ва роҳ ёбад ба даври нимниҳоӣ, ҷое ки бо мулло Раҷаб Халифаев акнун қуввоозмоӣ мекунад. наворҳои такрориро бори дигар мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна хуб истифода кард ҳолати ба миён омадаро. муқтадири бобоҷон бошад рақобатҳоро дар марҳилаи тасаллубахш идома медиҳад. ҷуфти навбати рӯи гилем омаданд. Сарвар Абдушукуров бо рақибаш Муҳаммадхолид Ҷалилов. Муҳаммадхолид Ҷалилов бо ҷудогии сафед аст, нафаре ки дар марҳилаи ҳаштякниҳоӣ Ёсин Бобокалоновро шикаст дод бо як ҳаракати олӣ, бо як партофти ҷолиб, бо имтиёзи комили пон ва акнун дар муқобили Абдушукуров озмоиро оғоз намуд ва ин рақобат ҳам як рақобати диданӣ хоҳад буд, чун аллакай Абдушукуров ҳам пай бурд ки рақиби тавоно аст ва ҳама гуна ҳаракатҳоро аз ӯ интизор шудан мумкин аст. Вале акнун ин қуввоозмоӣ аст, ин ҳамон далерии варзишгаро нишон медиҳад, чун мегӯянд ки майдон аз далер аст. шидо барои ҳарду нишон дода мешавад ва акнун зери ҳамин шиор далерӣ кун ки майдон аз далер аст ба пеш мераванд ҳарду ва кӯшиш мекунанд ки маҳорат, ҳунарнамоӣ ва истеъдоди худро рӯи гилем нишон бидиҳанд. кӯшишҳо идома дорад. ҳаракатҳо аз ҷониби Муҳаммадхолид ҳам бештар мешавад ва фишоровариро зиёд мекунад. боз ҳам ҳаракат мекунанд. Абдушукуров аст. гиребони ҷудогии рақиб хуб дошта буд. мавқеиятро иваз кард. аз пас гиребон дошт, вале кӯшиш аз ҷониби Ҷалилов анҷом ёфт. ҳарчанд самара надод, вале ҳаракат аз ҷониби ӯ сурат гирифт. кӯшиши навбатӣ, ҳаракат аз ҷониби Сарвар Абдушукуров. тариқи сеои наге мехост ки инҷо усул иҷро кунад ва касби имтиёз дошта бошад. ҳаракатҳои навбатӣ, фишороварӣ аз ҷониби
عبدالشکور و فعال است سرور. فکر میکنم که همین گونه ادامه و بعد داور هم از احتمال دور نیست که شیدای دویم رو برای محمد خالد نشان بدهد. کوشش نوبتی امتیازی وزری برای عبدالشکور سرور نشان میدهد. سی ثانیه باقی مانده است. اون حرکت ها زیاد می شود از جانب محمد خالد. فشار آوری را بیشتر میکند چون فرصت کم است. حرکت ها زیاد میگردد ولی با این گونه کوشش ها خیلی دشوار است. تلاش های نوبتی از کمربندی عبدالشکور محمد خالد بسیار هم خوب داشته و شیدو هم برای عبدالشکور نشان میدهد داور و ثانیه های پایانی وقت. همینطور وقت قوزمایی به انجام میرسد و این عمل کرده عبدالشکور در نفس آخرین رقابت بود. بعد از انجام وقت حرکتی انجام داده عبدالشکور به حساب می رفت و همین خاطر با همان امتیازی وزری غالبیت را به دست می آورد و راهش را به مرحله نیم نهایی هموار می کند. عبدالشکور سرور بار دیگر دورهای تکراری را پیگیر می شویم که چگونه هنرنمایی کردند. رقابت آخرین در مرحله چهار یک نهایی وزن 66 کیلوگرم. لحظه پس آغاز می شود. ادین شایف محمد با عارف جان دادوف در این مرحله با هم قوزمایی میکنند. داوری روی گلیم هم عوض شد. جمشید خلیلوف رقابت مرحله چهار یک نهایی را در این وزن حکمی میکند. ادین شایف محمد انتظاری به میدان آمدنی عارف جان دادوف است. اکنون داور هم برای هر دو اشاره میکند که به مرکز میدان بیایند. قوزمایی آغاز می شود. ادین شایف محمد چون در بالا قید کردیم که غالب جام آسیا میان نورسان در سال 2025 که در شهر دوشنبه برگزار شد غالب این مسابقه است و عارف دادوف باشد. نفری است که در مسابقه های حدودی جمهوری ما هنرنمایی او را بسیار دیده ایم. بیشتر از نمود گشتینگیری هنرنمایی ارزنده را نشان داده است. سال گذشته در ناحیه شمس‌الدین شاهین که بخشیده به جشن بین المللی نوروز میدان گشتینگیری برگزار شده بود در وزن تا 65 کیلوگرم عارف جان دادوف موفق شده بود که شاه جایزه را به دست بیارد. اکنون در مقابل ادین شایف چگونه مبارزه میبرد برای هر دو. جمشید خلیلوف شیدای اول را هم نشان داد.
ҳаракатҳои дома дорад. албатта аз ҷиҳати сину сол хело ҳам гӯем ки бартарӣ дорад Ориф Додов ва нерӯи ҷавонӣ чӣ кор мекунад дар муқобили соҳиб таҷрибаҳо. фишороварӣ аз ҷониби Один Нашоев ҳам зиёд аст. аз пас гиребони рақиб хуб дошта буд, вале мавқеиятро боз ҳам аз даст дод. кӯшиш аз ҳарду ҷониб. Додов ҳам кӯшиш кард. рақобат боз дошта шуд ва боз ҳам аз нав ҳаракатҳо идома меёбанд. шидои дуюмро довар ба Муҳаммад Один Нашоев нишон медиҳад барои нодуруст ҳаракат кардан. ва акнун ғолиби ин ҷуфт дар рақобати баъдӣ бо Сарвар Абдушукуров озмоӣ хоҳанд кард дар марҳилаи нимниҳоӣ ва як рақобати диданӣ ҳам хоҳад буд. Юко барои Один Нашоев пешсаф мешавад дар дақиқаи охири озмоӣ. ҳаракатҳо дар ҳолати кор дар замин, чун боло қайд кардем ки шояд ки нерӯи ҷавонӣ ҳам дар ин ҷо самар диҳад. тафтиш карда мешавад. ҳаракати анҷом ёфта аз ҷониби Один Нашоев. мо низ ҳаракатро бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. инҷо ҳаракат тариқи сар ҳам ҳаст. шояд ки хансоки маки ҳам бошад, вале инро боз доварон хубтар медонанд. юко боз пас гирифта мешавад барои Ориф Додов. шидои дуюм нишон дода мешавад. оқу озмоӣ идома меёбад. кӯшиши навбатӣ боз ҳам Один Нашоев барои иҷро кардани алуки беруна талош намуд. шерали Бозоров ҳам барои Один Нашоев ишора мекунад ки ҳамин гуна ҳаракатҳоро идома диҳад, кораш хуб аст. худро фаъол нишон диҳад, чун агар ки фаъоли ӯро ба инобат гиранд, шидои сеюмро барои Додов нишон диҳанд, ҳам инам пирӯзии ӯ аст. боз ҳам як ҳаракати дигар пайваста барои иҷро кардани усул Один Нашоев кӯшиш мекунад. 2 сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ. вақти асосии озмоӣ ба анҷом мерасад ва акнун кӯшишҳоро барои ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ, касб кардани холи ҳалкунанда идома медиҳанд. акнун дар Голден Скоп ки муваффақ мешавад ки аз худ натиҷа нишон бидиҳад. ҳаракатҳо идома дорад. ҳарду аз камарбанд якдигар хуб доштанд. кӯшиш аз ҳарду ҷониб, ҳам Один Нашоев ҳам Додов. ҷамшед Халилов ишора мекунад ки бори дигар ҳаракатро дар наворҳои такрорӣ тафтиш кунанд.
اینجا خیلی هم خطر داشت برای اودیناشویف و اشاره می شود که باز ما را ادامه دهند. باز هم حرکت ها از هر دو سمت. الوکی برونه از جانب دودوف و در نوبت خود اودیناشویف هم کوشش کرد که اصول اجرا کند و ببینید که تولور حمد با صدای بلند این دو را دستگیری دارند و برای هر دو هم مصلحت میدهند که چگونه باید حرکت کنند. حرکت ها باز هم از موقعیتی نزدیک و حرکتی عارف جان دودوف بالاخره در وقتی طلایی عارف جان دودوف موفق شد که از تجربه خود استفاده کند و با یک حرکت عالی طریق امتیاز کاملی پوند اولمپیاد را صاحب شود و به مرحله نیم نهایی براید. واقعا هنرنمای جالب، هنرنمای ارزنده از هر دو جانب ما مشاهده کردیم. هم دودوف و هم اودیناشویف عالی هنرنمایی کردند. نوارهای تکراری بار دیگر به ما نشان داده می شود که چگونه حرکتی خوب نشان داد عارف جان دودوف. نورسان را ببینید که چگونه از نزدیک اومدند تا که پهلوانان را دستگیری کنند. شاید یکی برای دستگیری برادرش، دیگری برای دستگیری نفری که در یک جا همراهش تمرین میکند. با میدان اومدند صاحب تجربه ها استادانی برجسته رزق‌الدین رجبوف، مستقیم امینوف و پهلوانان تویچیف اینجا برای ما نشان داده می شود از جانب کارگردان ما که در تالار جمع آمدند و پیگیر رقابت های جودوکاران وزن های 60, 66 و 73 کیلوگرم در روز اولی چمپیونات تاجیکستان هستند و هنرنمایی پهلوانان را پیگیری دارند. جمشید لولاخونوف و دیگر پهلوانان رقابت‌های گلمی دیگر را از نزدیک پیگیری دارند. رقابت‌های مرحله تسلح بخش در وزن 66 کیلوگرم آغاز یافت. صادق فوسمان
اسپان مقتدر باباجان موفق می شود که در 1 دقیقه و 11 ثانیه صادقов را شکست میدهد و امکانیت پیدا کند که مبارزه را برای به دست آوردن مدال برنجی ادامه دهد. بدهد. کوشش از جانب اسکندر هم خوب به نظر می رسد. البته تجربه خلیفاєв نسبت به اسکندر زیادتر است. برای کم فعال بودن برای خلیفاєv. داور این آزمایش سهیل عزتов شیدای اول رو نشان داد. باز هم حرکت ها ادامه می‌یابد. امتیازی وزری برای اسکندر محمد خواجه‌زاده.
бубинед ки чӣ гуна ҷолибият аст дар рақобати ин ҷуфт. бори дигар тафтиш мекунанд ҳаракати анҷомдодаи маҳмадхоҷазодаро. фикр мекунам ки имтиёз 100% ҳаст, вале юкоё ин ки вазаринро ба даст тафтиши доварон муайян мекунанд. вазари боз пас гирифта мешаваду ипон баҳогузорӣ мешавад барои ҳаракати анҷомдодаи искандар маҳмадхоҷазода. бубинед ки чӣ кор мекунад ин чеҳрае ки соли гузашта гуфтем ки дар майдони гуштингирии ноҳияи рашт аз ин рақибаш мувоҷиҳи шикаст гардида буд. албатта ки майдон фарқ мекунад аз чунин мусобиқаҳое ки баргузор мешавад. акнун искандар маҳмадхоҷазода ғайриинтизор роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор мекунад ва мулло раҷаб халифаев бошад рақобатро барои ба даст овардани нишони биринҷӣ идома медиҳад. бори дигар наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ва бояд қайд намоем ки искандар акнун қасди бохти соли гузаштаро аз мулло раҷаб халифаев ситонид. марҳилаи тасаллубахш дар вазни 66 килограмм миёни одинашоев муҳаммад ва муҳаммадхолид ҷалилов оғоз ёфт. кӯшишҳоро идома дода истоданд. ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. наздик буданд ки имтиёз бигиранд. одинашоев дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ аз орифҷон додов шикаст хӯрда буд. ҳаракатҳо идома дорад. муҳаммадхолид ҳам барои касби имтиёз ҳаракат мекунад. албатта дар гилеми дигар рақобатҳои ҷолиб ҳам доир шуда истодааст, чун дар вазни 60 килограмм меҳрзод суфиев, муҳаммад солеҳ қувватов ва нафарони дигар ба монанди гӯем ки кенҷаеву шокиру ва дигар паҳлавонони ҷавон рақобат доранд. рақобати ин ҷуфт ҳамоно бидуни натиҷа. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. ҳарду ҳаракат карда истоданд то муваффақ шаванд ва имконият пайдо кунанд ки қуввозмоиро ҷиҳати ба даст овардани нишони биринҷӣ идома диҳанд. барои ҳарду ба хотири камфаъол буданашон довари қуввозмоӣ суҳайли иззатов шидо нишон дод. боз ҳам наздик мешаванду кӯшишҳоро идома медиҳанд. талошҳои навбатӣ, ҳаракатҳо аз ҳарду самт. ҷалилов нафаре ки ёсин бобокалоновро аз садди роҳ дур карда буд. боз ҳам ҳаракат карда истодааст ва кӯшиш мекунад ки дар чемпионати тоҷикистон байни калонсолон аз худ натиҷа нишон бидиҳад.
امتیاز یوکو برای محمد خالد جلیلوف نشان داده می شود. ادامه قوزموی حرکت ها را باز هم از هر دو سمت ادامه می دهند. اودین اشویف کوشش دارد که از امتیازی از دست رفته جبران کند، چون اکنون جلیلوف پیشرفتی را در اختیار دارد. اودین اشویف همگونه حرکت ها را به میان گذاشته ایستاده است و تلاش به دست آوردن امتیاز را دارد. فرصت کمتر از 30 ثانیه باقی مانده است برای اودین اشویف و جلیلوف باشد بیشتر در حالت دفاع کردن. حرکت ها را ادامه می‌دهد. یوکوی دویم را هم جلیلوف به دست می‌آورد. حرکت ها در حالت کار در زمین ادامه می‌یابد، چون وقت را کاهش دادن بر نفع جلیلوف است. همین طور وقتی قوزموی خاتمه می‌یابد و محمد خالد غالبیت را به دست می‌آورد و امکانیت پیدا می‌کند که رقابت را برای کسب نشان برنجی ادامه دهد. به هر صورت محمد اودین اشویف هم هنرنمای خوب نشان داد میان کلان سالان. همینطور غالبیت به جلیلوف نشان داده شد. باز هم نوارهای تکراری را توجه میکنیم و بعداً به سبقت نیم نهایی وزن 66 کیلوگرم توجه خواهیم کرد. امومعلی نورعلی، محیدین اسداللهیف، یاسین بابا کلانوف در کنار یکدیگر نشستند. از نشست جایها و رقابت ها را پیگیری دارند و سبقت نیم نهایی وزن 66 کیلوگرم را توجه میکنند. ما نیز پیگیر میشویم قوزموی عبدالشکورов سرور را با عارف جان دادوف که چگونه هنرنمایی نشان میدهند در مقابل یکدیگر و برای راه یافتن به مرحله اساسی وزن 66 کیلوگرم رقابت نهایی. آزمایی آغاز شد. حرکت ها از هر دو جانب. ببینید که امروز در سبقت ها نفران اساسی که برای کسب نشان طلا داوطلب به حساب می رفتند، یاسین بابا کلانوف، مولا رجب خلیفه‌یف ناکام شدند و اسکندر غالب این جفت را در فینال انتظار است. کوشش های ادامه دارد. عبدالشکورov حرکت کرد و لحظه در حالت کار در زمین هم کوشش نمودند. حرکت های هر دو برای به دست آوردن امتیاز. باز هم یک کوشش دیگر. حالت کار در زمین تسلیم شود عارف جان دادوف
و همینطور عبدالشکورов موفق بشود که در فرصتی کوتاه عارف جان دادف را تسلیم کند و راهش را به مرحله نهایی هموار سازد. بسیار هم حالت کار در زمین را به درستی استفاده کرد سرور عبدالشکورov و به فینال می رود. عارف جان دادف باشد می تواند که آزمایی را برای به دست آوردن نشان برنجی ادامه دهد. اکنون در رقابت های وزن 66 کیلوگرم همه سبقت ها برای به دست آوردن مدال ها معین شدند. عبدالشکورov با اسکندر محمد خواجه زاده برای نشان طلا مبارزه میبرند. مولا رجب خلیفاєв با مقتدر باباجان یا اینکه همان محمد خالد جلیلov سبقت میکند و دادف باشد با یکی از اینها. در نوارهای تکراری باز هم این لحظه را ما توجه میکنیم که چگونه عبدالشکورov در حالت کار در زمین موفق شد که دادف را تسلیم کند. رقابت های وزن 66 کیلوگرم خاتمه یافتند چون همه نفران که بهر عنوان های مسابقه مبارزه میبرند معین گردیدند و اکنون سبقت های وزن 73 کیلوگرم هم بعد از چند لحظه آغاز می شود. رزق‌الدین رجبov، مستقیم امینov استادان برجسته که سهم زیاد دارند در آماده کردن جودوکاران در راهی که پهلوانان را تربیه کردند و شاگردان اصیل را هم با وایه رسانیدند. رقابت های وزن 73 کیلوگرم آغاز شدند و به خاطر دیر کردن یعنی که در وقت معین شده به میدان آمدن رقیبش
محمدین لویقов مستقیما غالبیت را به دست آورد. برای المرادov عبدالحمید چمپیونات تاجیکستان خاتمه یافت. جفتی نوبتی روی گلیم اومدند. ابراگیموف یوسین با اوتامورودوف رقابت را در دور اول آغاز میکنند. سبقت ها در وزن 73 کیلوگرم است. آزمایی آغاز شد. کوشش ها از جانب اوتامورودوف. از لحظه های اول این چهره میخواهد که برتری نشان دهد. کوشش از جانب یاسین هم ادامه دارد. باز هم کوشش میکنند. اوتامورودوف از کمربندی رقیب بسیار خوب داشته بود. حالت کار در زمین به میان میآید و نزدیک هم بود برای از یکمی نگاه داشتن رقیب. یاسین خوب حرکت کرد ولی تا به آخر کوششی عالی انجام نداد. و خاطری از گلیم ویرون برآمدن داور این آزمایی سهراب بازارов هم رقابت را باز داشت و اشاره کرد که دیگر بار از مرکزی میدان کوشش‌هایشان ادامه یابد. باز هم حرکت میکنند. کوشش نوبتی امتیازی کاملی پون ابراگیموف بسیار هم خوب حرکت کرد و پرتافتی جالبی را نشان داد. همین طور غالب می شود و به دور بعدی می رود. در دور اول ورزشکار از دسته ولایت ختلون موفق شد که غالب شود. در نوارهای تکراری توجه میکنیم. بار دیگر حرکتی انجام داده ابراگیموف را. عمر شریفوف با جداگی سفید از دسته ولایت سوخت با موسی سعداللهیف پهلوان از دسته شهر دوشنبه و در لحظه های اول بسیار هم یک حرکت خوب را از جانب سعداللهیف مشاهده کردیم. نزدیک بود که کسب امتیاز داشته باشد. باز هم از نو حرکت ها را ادامه میدهند. کوشش های نوبتی حرکت باز هم از جانب شریف و عمر.
ҳаракати анҷом додае ки фикр мекунам ки аз ҷониби мусо буд тафтиш мекунанд. ва довар ишора кард ки қувозмоӣ идома ёбад. боз ҳам наздик мешаванд. мавқеият барои иҷро кардани усул. кӯшиши навбатӣ боз ҳам мусо саъдуллоев як ҳаракат кард. довар ҳам боз ишора мекунад ки дар наворҳои такрорӣ ҳаракатро тафтиш кунанд. ана ҳамин ҳаракате ки аз ҷониби мусо саъдуллоев буд дигар бора тафтиш карданд ва ишора ҳам шуд ки дар ин ҳолат чизе нест барои ҳаракати анҷом додаи саъдуллоев. ва инҷо тариқи тамоенаги ҳам кӯшиши анҷом додани усулро дорад. ҳолати кор дар замин ба миён меояд. умар лаҳзае дар ҳолати неваза кӯшиш намуд. ҳаракатҳо дар ҳолати кор дар замин идома дорад. ин навбат умар мехоҳад ки ҳолати асекомиро пайдо кунад, вале довар боз ҳам рақобатро боз дошт. аз нав ҳаракатҳоро аз маркази майдон идома медиҳанд. боз ҳам ҳаракатҳо аз ҷониби умар. камфаъоли умар шариповро довар ба инобат гирифт. барояш шидо нишон дод. кӯшиш ҳаст, ҳаракат ҳаст, вале натиҷа нест. то ҳол натиҷаи лозимаро муваффақ намешаванд ки касб кунанд. аз нав боз ҳаракатҳо идома меёбад. каме умар осеб бардоштааст, вале ишора мекунад ки рақобатро идома дода метавонад. боз ҳам наздик мешаванд. мусо аз гиребони рақиб хуб доштааст, ҳало ки дарунаро истифода мебарад умар. тафтиш мекунанд ин ҳаракати анҷом додаи умар шариповро. юко барои умар нишон дода шуд ва акнун саъдуллоев дарҳол имтиёзи вазари мегирад. боз ҳам як ҳаракати олӣ. имтиёзи комили пон барои мусо саъдуллоев.
саадуллоев дар ин қувозмоӣ ғолиб мешавад ва ба даври дигар роҳ меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна мубориза бурданд дар муқобили якдигар. қувозмоӣ миёни лутфулло саидҷамолов бо юсуф нуриддинов барои роҳ ёфтан ба даври дуюми вазни то 73 килограмм. ҳарду кӯшиш карда истоданд ҳаракатҳо барои касби имтиёз юкоро барои юсуф нишон дод довар. то анҷоми вақт ҳоло фурсат зиёд аст ва лутфулло ҳам имконият дорад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн кунад, вале агар имконият барояш даст диҳаду муваффақ шавад. ҳаракатҳо дар ҳолати кор дар замин. мураббӣ юсуф нуриддинов, ҷамшед лолахонов аз канор нишастааасту барои шогирдаш маслиҳат дода истодааст ки бояд чӣ гуна кӯшиш кунад, чӣ гуна мубориза барад то касби имтиёз дошта бошад ва боз ҳам инҷо муваффақ мешавад юсуф нуриддинов ки юкои дуюмро ба даст биёрад. дигар бора дар ҳолати кор дар замин ҳаракатҳоро идома дода истодааст. кӯшишҳо барои муваффақ шудан ва пойро берун кардану ҳолати аз сеҳкомиро пайдо кардан аст. муваффақ мешавад юсуф нуриддинов. сонияҳо ҳам шуморида мешавад. 20 сония барои юсуф лозим меояд ки то бо имтиёзи комили понд ғолиб шавад. ва зари нишон дода шуд ва ба қавли дигар лутфулло ҳам тан дод. ҳамин тавр юсуф нуриддинов дар рақобати аввалинаш ғолиб омад ва дар даври баъдӣ бо абдуллои ориф рақобат хоҳад кард. боз ҳам кӯшишҳои анҷом дода ин ҷуфтро мо дар такрори наворҳо таваҷҷӯҳ мекунем.
ба майдон даъват мешаванд муҳаммад исо раҷабов бо саид даҳтам алимардонов. рақобатро довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ шаҳбоз абдуллоев ҳакамӣ мекунад ва муҳаммад исо раҷабов озмоиро бо саид даҳтам алимардонов оғоз карданд. муҳаммад исо нафаре ки бештар дар майдонҳо ҳунарнамоии чеҳраро мо мушоҳида мекунем. соли 2025 унвони қаҳрамони тоҷикистонро аз гӯштини самбо дорад. саид даҳтам бошад бародари яке аз паҳлавонони номошнои кишвар саид ҷамол алимардонов аст. акнун дар муқобили якдигар муборизаро барои ғолиб омадан ва роҳ ёфтан ба даврҳои баъдӣ ба миён гузоштанд. кӯшишҳои муҳаммад исо дар ҳолати кор дар замин идома дорад. барои таслим ла додани даст анамон таслим шудани рақиб ҳам як кӯшиш кард вале муваффақ нашуд. бозам наздик мешаванду хуб озмоиро идома медиҳанд. саид даҳтам дар талош аст ва кӯшиш мекунад ки аз муҳаммад исо имтиёз бигирад. ва инҷо имтиёзи юко барои ҳаракати анҷомдодаи раҷабов. бори дигар ишора мешавад ки ҳаракати анҷомдодаи муҳаммад исоро дар наврҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ кунанд, тафтиш намоянд. аммо ҳам бори дигар ҳаракати анҷомдодашударо дар наврҳои такрорӣ мушоҳида мекунем ва ишора ҳам мешавад ки дар ин ҷо имтиёз ҳамон юкое ки баҳогузорӣ шуд юко аст. ҳаракати анҷомдода барои дар ҳолати кор дар замин дар аз якуми нигоҳ доштан саид даҳтам ҳаракат мекунад. фишороварӣ бештар мешавад аз ҷониби алимардонов. ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб ҳамоно бенатиҷа ва довар ҳам ишора кард ки аз нав боз аз маркази майдон озмоиро идома диҳанд. рақобат идома меёбад. кӯшишҳо ҳамоно дар ҳолати партерӣ идома дорад. дақиқаи охири вақти қувозмоӣ аст. ба имтиёзи юко муҳаммад исо ҳамоно пешсафиро идома медиҳад.
باز هم یک کوشش دیگر از جانب محمد عیسی. پونزده ثانیه باقی مونده است. و اکنون علی مردانوف در این 15 ثانیه باقی مونده به خاطر کمکاری شیدو گرفت. اکنون حرکت ها را باز ادامه میدهد. انتظار نباید باشد در این لحظه ها. یک ثانیه باقی مونده است که در یک ثانیه فکر میکنم که دیگر حاجت کوشش کردن هم نیست. محمد عیسی رجبوف با یک امتیازی یوکو توانست که غالبیت را در مقابل علی مردانوف سعی دهتن و دست بیارد و به رقابت‌های دور دوم راه یابد. رقابت آخرین بعد از نوارهای تکراری در دور اول میان نماینده شهر دوشنبه فیروز ملی بایزاده با فیروز حبیب‌الله زاده آغاز می شود. اکنون نسب ها فرق می کنند ولی نام یک است. فیروز ملی بایزاده با فیروز حبیب‌الله زاده. حرکت ها از هر دو جانب. فیروز ملی بایزاده پهلوان از ناحیه خراسانی ولایت ختلان که از دسته شهر دوشنبه برآمد کرده ایستاده است. حرکت ها را ادامه میدهد برای موفق شدن در وزن 73 کیلوگرم. کوشش کرده ایستاده است. فشاروری از جانب ملی بایزاده یک حرکت هم کرد جهتی به دست آوردن امتیاز. کمفاولی حبیب‌الله زاده را داور آزمایی شهباز عبداللهیف به این نوبت گرفت، برای شیدو نشان داد و باز هم کوشش‌هایشان از نو ادامه یافته ایستاده است. حرکت ها از جانب ملی بایزاده بیشتر به نظر می رسد. حالت کار در زمین به میان اومد ولی داور اشاره کرد که از نو از مرکزی میدان آزمایی را ادامه دهند. شیدای دویم را برای نادرست حرکت کردن برای حبیب‌الله زاده داور نشان داد
اکنون کارش باز هم مشکل تر می شود، چون در صورتی کم کرد یا اینکه یک حرکتی نادرست کارش خاتمه می یابد. در صورت شیدای سیوم را برایش نشان دادن. در وزن تا 73 کیلوگرم برای شروع کردن در چمپیونات تاجیکستان در سال 2025 اینجا شیدای سیوم خانساکی مکی برای حبیب‌الله زاده داور نشان داد و همین طور طریق سلسله شیده ها پیروز ملی بایزاده غالب دانسته شد و به دور دیگر راه می یابد. رقابت های دور دوم در زیرگروهی سی آغاز می شود. بنیامین نظیرов با جداگی سفید در مقابل یوسف میساقوف رقابت را آغاز کردند. در حال کوشش از جانب میساقوف حالا که درونه را نخواست که انجام دهد، کوشش هم کرد. بار دیگر در نوارهای تکراری این لحظه را مشاهده میکنیم و داور هم اشاره میکند که برای میساقوف یوکو اینجا نشان داده شود. اکنون یوسف از نظیرов امتیاز یوکو گرفت. کوشش های ادامه دارد. حالت بسیار هم مشکل بود برای میساقوف. کوشش نوبتی باز هم حرکت از جانب نظیرov بعد از آن که امتیاز یوکو را از دست داد کوشش را بیشتر میکند تا که از امتیازی از دست رفته جبران کند. چون در بالا قید کردیم که برای اشتراک کردن در چمپیونات تاجیکستان در سال 2023 میان کلان سالان در این وزن در وزن 73 کیلوگرم بهترین ورزشکاران به مانند مسعود احمدزاد، علی باقیوف، نبی نورعلی، عمر شریف، باباجان شراپوف، نوروز کریمزاد، عبدالله عارف، محمد عیسی رجب و چندین نفران دیگر هستند که هنرنمایی عالی دارند. مهارت ارزنده آنها را ما در چنین مسابقه ها زیاد دیده ایم. حالت لدادن دست را نظیرov
انجام داد و توانست که رقیب را تسلیم کند و با امتیاز کاملی پون غالبیت را به دست بیارد. هرچند میساقوف در اول امتیاز یوکو گرفت، پیشرفت شد ولی تا به آخر برتری را نگاه داشتن نتوانست. در نوارهای تکراری بار دیگر ما توجه میکنیم که چگونه نظیر موفق شد برای تسلیم کردن رقیب. جفتی نوبتی روی گلیم آمدند. لایقوف محمدین با اوزیف داوود در دوری اول آزاد بود و محمدین به خاطر با میدان دیرتر حاضر شدن رقیبش عبدالحمید المرادوف از روی قاعده های مسابقه امروزه غالب دانسته شد. اکنون در مقابل یکدیگر کوشش کرده ایستادند. برای داوود شیدا نشان داده شد و یک حرکتی بسیار خوبه رو هم لایقوف انجام داد. امتیاز وزر گرفت. محمد لایقوف زیر راهنمایی مربی رؤوف حکومتوف تمرین میکند. بار دیگر حرکتی انجام داده او را ما در نوارهای تکراری میبینیم که حرکتش بسیار هم خوب بود و ادامه داده ایستادن که آزمایی را. حرکت ها از جانب داوود هم زیادتر می شود. اینجا یک حرکت دیگر چیزی به حقگذاری نشده است. حالا یوکو برای محمدین نشان دادند. کوشش های ادامه دارد. باز هم یک حرکت دیگر از جانب لایقوف. یوکو گرفت و باز هم در حالت کار در زمین حرکت ها را ادامه داده ایستاده است. تو انجام وقت حالا فرصت هست. حرکت ها را باز هم ادامه میدهند. داوود کوشش میکند که از امتیازهای از دست رفته جبران کند و آرام باید که برای غالب آمدن تنها و تنها بهره کسب امتیاز کاملی پون کوشش کند یا اینکه حرکت کند که دو امتیاز وزر گیرد. کوشش نوبتی باز هم از جانب محمدین بود. باز هم یک حرکت دیگر وزری وسط پون. لایقوف غالب شد و به دور دیگر راه یافت.
дар наворҳои такрорӣ боз ҳам ҳунарнамоии ин ҷуфтро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна мубориза бурданд ва чӣ гуна кӯшишҳоро ба миён гузоштанд. ба майдон даъват шуданд. каримзод наврӯз бо ҷудогии сафед ва рақибаш ёсин ибрагимов ки яке аз дастаи Душанбе ва дигаре аз дастаи вилояти Хатлон як ҳунарнамоӣ доранд. албатта наврӯз каримзод қаҳрамони осиё оид ба гӯштингирӣ, барандаи нишони нуқраи чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо байни калонсолон, иштирокчӣ ва барандаи чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, унвони қаҳрамони ҷаҳонро аз намуди куштини қазақ кураш дорад ва акнун рақобатҳоро аз даври дуюм дар муқобили Ибрагимов оғоз кард ва кӯшиш мекунад ки аз худ маҳорати олӣ нишон диҳад то муваффақ шавад, соҳиби имтиёз гардаду барои натиҷа нишон додан дар чемпионати Тоҷикистон дар соли 2025 қадам ба қадам ба пеш равад. ёсин дар рақобати аввалинаш отамуродовро шикаст дода буд. инҷо шидо ҳам барои ёсин нишон дода шуд. ҳаракатҳоро идома медиҳанд. як ҳалуки дарунаро инҷо наврӯз каримзод кӯшиши анҷом доданашро кард ва наздик ҳам буд барои ба даст овардани имтиёз ва ҳаракатҳоро дар ҳолати кор дар замин лаҳзае идома дод. баъд довар ишора кард ки аз нав боз қувозмоӣ идома ёбад. кӯшиши навбатӣ боз ҳам наврӯз тариқи учимата мехост ки касби имтиёз дошта бошад. ҳаракатҳои ҳарду то ҳол бидуни натиҷа аст ва танҳо барои ёсин. довари қувозмоӣ Суҳроб Бозоров як шидо нишон додаасту дигар ҳеҷ гуна ҳаракат ё ин ки усулҳои имтиёзоварро надидем. як пойзани бисёр ҳам қавӣ буд аз ҷониби наврӯз каримзод ки юко мегирад. ҳаракатҳо идома доранд. ва дигар бора аз маркази майдон қувозмоиро идома медиҳанд. юко боз ҳам барои наврӯз нишон дода мешавад ва то анҷоми вақт як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. наврӯз саросема нест, оромона сабқатро идома медиҳад ва як партофти бисёр ҳам шоистаро анҷом доду тариқи имтиёзи комили пон ғолибиятро ба даст меораду ба даври дигар роҳ меёбад.
همینطور نوروز موفق شد که در دوره دومی سبقت‌ها هم غالب شود و به دوره بعدی راه یابد. در نوارهای تکراری توجه میکنیم حرکت‌های انجام داده نوروز را که چگونه مبارزه برد و چگونه تلاش کرد برای موفق شدن. حالا که بیرونه را در سطح بسیار هم عالی انجام داد در این لحظه ها و غالب دونسته شد. جفتی نوبتی سعداللهیف موسی رقابت را با رمضان لیفایف آغاز کردند. سعداللهیف در رقابتی اولینش در دوره اول عمر شریپوف را شکست داد و لیفایف باشد در دوره اول آزاد بود. غالب این جفت در سبقت بعدی با نوروز کریمزاد مبارزه میبرند. موسی سعداللهیف در کلوب حاجی شریف پای تمرین است و زیر راهنمایی مربی تیمور بچگونوف تمرین میکند. کوشش های هر دو تا حال نتیجه آور نیست. لیفایف هم حرکت انجام میدهد که در مقابل سعداللهیف برای کسب امتیاز موفق شود. اینجا یک حرکت را از جانب موسی مشاهده کردیم و باز هم در حالت کار در زمین حرکت ها را ادامه داد. و از نو باز از مرکزی میدان آزمایشان ادامه دارد. برای رمضان داوری آزمایی سهیل عزتوف شیدای اول را نشان داد و باز هم کوشش را براه ماندند. حرکت ها از هر دو جانب بعد از آن که برای رمضان شیدا نشان داده شد ببینید که کار را دیگر میکند، حرکت ها را بیشتر میسازد. کوشش لیفایف رمضان و اینجا زیدی حمله هم از جانب سعداللهیف موسی امتیاز کامل پوند بها گذاری گردید. دیگر بار نوارهای تکراری رو توجه میکنیم که چگونه مبارزه بردن و اینجا زیدی حمله هم از جانب سعداللهیف بسیار عالی انجام یافت و امتیاز کاملی پوند بها گذاری شد. عبدالله عارف با یوسف نوریدینوف روی گله می آیند. عبدالله عارف پهلوان از
дастаи вилояти хатлон 2 чеҳрае ки ҳунарнамоии олӣ дорад. бинобар ҷароҳат бардоштанд наздик ба 2 сол мо абдуллоро дар чунин майдонҳо мусобиқаҳо намедидем. акнун бозгашти абдулло дар майдонҳои куштин баъд аз ҷароҳаташ оғоз ёфт. дар яке аз мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ аз намуди куштингирӣ дар соли 2025 баъд аз бозгашташ ба гирифтани медали тилло мақоми ифтихорӣ яъне зинаи аввал даст ёфта буд. акнун кӯшиш мекунад маҳорату малакаи худро мехоҳад ки миёни ҷудокорони вазни 73 килограмм ва миён гузорад ва аз худ маҳорат нишон диҳад. талошҳои ҳарду то ҳол натиҷа надодааст, ҳарчанд кӯшиш доранд, ҳаракат карда истоданд ки муваффақ шаванд то соҳиби имтиёз гарданд. юсуф ҳам кӯшишҳои хуб дорад, ҳаракатҳояш то ин лаҳзаҳо хуб аст. дар даври аввал лутфулло саидҷамоловро шикаст дода буд. абдуллои ориф даври аввал озод буд. инҷо як ҳаракат аз ҷониби абдуллои ориф ва боз ҳам дар ҳолати кор дар замин кӯшишҳо идома меёбад. тафтиш мекунанд. ҳаракатро бори дигар ва ишора мешавад ки озмоӣ идома ёбад. чизе нест, ҳаракатҳо ҳам аз рӯи қоида аст ва инҷо як ҳаракати дигар боз аз ҷониби абдуллои ориф буд ва ин ҳаракат ҳам натиҷаовар нест. камфаъолии юсуф нуриддинов ба инобат гирифта мешавад. барояш шидои аввалро ҳам доварин қу озмои шаҳбоз абдуллоев нишон дод. абдуллои ориф зери роҳнамоии хусрав шошоев дар шаҳри кӯлоб тамрин мекард ва баъд аз ҷароҳат бардоштану бозгашташ айни ҳол бохабар нестем ки тамринҳояш дар куҷо сурат гирифта истодааст, вале дастпарвари хусрав шошоев ба ҳисоб меравад. ва инҷо як амалкарди олӣ, партофти ҷолиби абдуллои ориф, имтиёзи комили пон барои ҳаракати анҷом додаи ин паҳлавон баҳогузорӣ шуд. ҳамин тавр ғолиб мешаваду ба даври дигар меравад абдуллои ориф.
боз ҳам ҷолибияти ин партофро мо дар наворҳои такрорӣ мушоҳида мекунем ва то ин лаҳзаҳо сабқатҳоро бо шумо пайгирӣ дошта мансорбон амонуллозода ва идомаи нерӯсанҷиҳоро ҳамкорамон некрусаторов ба шумо шарҳу тавзеҳ медиҳад. Пайгир бошед сабқатҳоро, чунки беҳтарин ҳунарнамоиҳо ва беҳтарин сабқатҳои паҳлавонон шуморо интизор хоҳад буд. як дури дигар мисори шумо бинандаҳои азиз, нафароне ки пайгирӣ доранд рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо байни калонсолонро, ҳамон идома дорад рақобатҳо дар вазни 73 кило ва инҷо Муҳаммадисо Раҷабов муқобили Насриддин Алимардонов аниқтараш ба сабқат пардохтанд ки ҳамин ҳоло оғоз шуд. Амалкарди аввалам аз ҷониби Муҳаммадисо Раҷабов ба назар расид. ва акнун ба ҳамои дигар ҳолати кумиката якам пешоӣ аз ҷониби Насриддин дида мешавад. аз пушти по мавқеъ гирифт инҷо Муҳаммадисо Раҷабов. ҳар ду ҳам паҳлавонони номошно ҳастанд. Алимардонов ҳам сулолаи Алимардоновҳо ки яке аз паҳлавонони номошно ба ҳисоб меравад ва аз ин сулола ҳам гӯштингирони қавӣ ва ҳам гӯем ки хубҳунар ба воя расиданд ва дар сабқатгоҳҳои мухталиф Тоҷикистонро намояда карданд. ҳамзамон Муҳаммадисо Раҷабов ҳам яке аз чеҳраҳои шинохта дар паҳлавонӣ меҳан ба шумор меравад. дар як қатор мусобиқоти дохилӣ иштирок кардааст, ҳамзамон дар риштаи самбо то қаҳрамонии ҷаҳон рафт. яъне ҳар ду ҳам қавӣ ҳастанд ва дар ин марҳила роҳ ёфтани онҳо ҳам нишона аз ҳунари шоистаи онҳо маҳсуб мешавад. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Муҳаммадисо буд, баъдан Насриддин ҷилави корро дар даст дошт ва инҷо довар ҳам Шаҳбоз Абдуллоев ҳардуро ба маркази майдон даъват кард. Нерӯсанҷӣ акнун боз ҳам идома меёбад аз маркази майдон ба ҳамои навбатӣ. Аввалин шуда Муҳаммадисо ба рақиб наздик шуд, ӯро назди худ овард. Акнун корбараи Насриддин тариқи усули сари китф ба мушоҳида омад, аммо Муҳаммадисо аз фосилаи дур нагузошт ки рақиб ба кораш хотимаи нек бибахшад. ҳеҷ имтиёзе нест дар ин баҳамоӣ ва дар ин афтидан. ҳаракат дар вазъияти кор дар замин аз ҷониби Муҳаммадисо Раҷабов дида мешавад. гардиш карда натавонист, вале инҷо ҳаракати ӯ барои аксуламал дар кор дар замин ба назар расид. ба ҳамин акнун шидо барои Насриддин Алимардонов дида мешавад бино ба камфаъолӣ. хуб инҷо интизор мешавем ва кадоме аз варзишгарон шояд кӯмаки табиб лозим бошад.
ва Муҳаммадисо Раҷабов ҳоло назди духтурон меравад, то ин ки боз ҳам омода шуда ба майдон ҷиҳати идомаи рақобат биёяд ва интизор мешавем. албатта нерӯсанҷиҳо дар вазни 73 кило бумарум ҷараён доранд ва рақобатҳои арзандаи паҳлавонони асили меҳанро мо дар ин гилем мушоҳида мекунем. чемпионати тоҷикистон ҳам бо шукӯҳи махсус ва бо издиҳоми зиёди мухлисону ҷонибдорони паҳлавонӣ хеле мутантан аст ва албатта ин рақобатҳои чуноне гуфтем шоистаи варзишгарон ҳам боз ҳам илҳоми тоза мебахшанд. акнун идома медиҳем дӯстони азиз. Муҳаммадисо Раҷабов баргашт ва рақобат ҷараён мегирад. то кунун ними дақиқаҳои ин набард паси сар шуданд. бештар аз як дақиқа ва ё бештар аз якним дақиқаи дигар ҳоло мо мушоҳида мекунем. корбарии Муҳаммадисо ҷиҳати хуб овардан ба идоракунӣ дар замин, вале кор барабаз рафт ва ин ҷо Насреддин Алимардонов бар маҳал тавонист ки худро дифоъ намояд. кор аз ҳолати росто идома меёбад. дар ҳолати партерӣ ва ё дар кори идоракунӣ дар замин ҳоло Муҳаммадисо чанд бор ҳам кӯшиш кард, вале кор ба муваффақият наомад. идомаи кор акнун Насреддин Алимардонов давомдиҳандаи ҳамлаи навбатӣ буд, вале кор бенатиҷа интиҳо ёфт. ду даст пеш бурд ва аз як қисмати хилъат мавқеъ гирифт Насреддин. ҳаракати Раҷабов аз ҳаллуки лав, вале кор ҳамоно бетағйир идома меёбад, яъне натиҷа бетағйир мемонад. ҳаракатҳо албатта зиёданд, вале бештари онҳо бидуни натиҷа паси сар мешаванд. фикр кунам то голден скор ҳам мерасем ва ё на. ин ҷо усули сари китфро ба кор бурд Муҳаммадисо, аммо аз ин ҳолат ҳам самарае нагирифт. шидои навбатӣ барои камфаъолӣ ба Насреддин Алимардонов дода мешавад. ҳарду ҳам хаста вонамуд мешаванд, чун рақобати ҳам динамикӣ буд ва ҳам гуногун паҳлӯ. аз ҳарду ҷониб албатта ҳаракатҳои партофтовар ба қайд гирифта шуданд дар ин набард ва чуноне мушоҳида ҳам мекардем ва ишора ҳам аниқтараш мекардем. кор ба вақти иловагӣ рафт. нафаси дигар мебароранд ва барои ба ҳамоӣ наздик мешаванд. пеш мегузорад қадамҳоро Насреддин Алимардонов. Муҳаммадисо намегузорад ки мавқеияти рақиб хеле устувор бошад. ин имтиёз аст, ин вазари аст ва ин бурди Муҳаммадисо Раҷабов ва ин идомаи кори ӯ дар ин сабқатгоҳ маҳсуб мешавад. билохира аз ҳамин мавқеияте ки чанд маротиба Муҳаммадисо Раҷабов даст гирифт ва кор пеш бурд, муваффақ шуд ва роҳ мегирад ба марҳилаи дигар.
дӯстони азиз, рақобати навбатӣ ҳамон дар вазни то 73, баъдан як дерусанҷии дигарро ҳам дар ҳамин вазн мушоҳида мекунем. баъдан мегузарем ба вазни дигар, чун рақобатҳое ки вогузор шуданд дар ҳамин марҳилаи ҳамин вазн, дар ҳамин гилем дар сарҳади интиҳо ҳастанд. ин ва як рақобати дигар. хуб, диваштич уступириён бо ҷудогии сафед муқобили муҳаммадисо диназода ки ҷудогии кабуд ба бар кардааст дар ин набард. ҳаракати аввалини худро нишон дод. аниқтараш ҳаракат аз ҷониби муҳаммадисо мушоҳида мешуд. корбарӣ аз дохил нашуд, вале инҷо корбарӣ диназода самара овард. як имтиёз, аниқтараш имтиёзи юкоро нишон дод довари марказ ва ҳоло талаб аз видеодоварон дорад ки ин ҳолат бозбинӣ шавад ва ин имтиёз шаффоф арзёбӣ шавад. хуб, ҳаст, имтиёз ҳаст. ва дӯстони азиз, чунин аз ду зовия мебинем инҷо имтиёз воқеан дуруст аст ва идомаи набардро акнун биёд мушоҳида мекунем. ба ҳамои навбатӣ аз камарбанд гирифтанӣ шуд, вале худро берун сохта аз доми рақибу стопириён. аз мавқеияти боло дар ҳолати кор дар замин кор он қадар дур нарафт барои муҳаммадисо диназода ва ҳамакнун дигар бора аз маркази майдон ба нерусанҷӣ мепардозанд. уступириён қавӣ доштааст, вале амалкарди муҳаммадисо диназода хубтар омад ва мавқеияти ӯ низ қавитар вонамуд мешуд. фишороварӣ аз ҷониби деваштич. хуб, акнун ҳоло 2 дақиқаи дигар вақт аст барои деваштичу ва аниқтараш уступириён. ҳоло имкон аст ки ҷуброн бисозад имтиёзи рақибро. талош меварзад ҷиҳати баробар сохтани мувозина дар ин набард. ҳоло аз дохил по пешбурд намешавад. боз ҳам аз фишороварӣ кор мегирад. даст пеш бурд аз боло. мавқеияти устувор буд, вале даст намедиҳад. муҳаммадисо дар ҳолати омода бош қарор дорад ва ҳар лаҳзаро назорат мекунад. ҳаракати пешбурдаи диваштич уступириён самара намедиҳад. дигар бора муҳаммадисо хеле саривақтӣ корбарӣ дорад. ҳар лаҳзаро хуб мушоҳида мекунад ва ҳар услуби ба кор бурдаи рақибро бекор мекунад. қадпиши мустаҳкам дошт деваштич, вале муҳаммадисо худро дур бурд. эҳсос кард ки ин усул қавӣ хоҳад буд. ой аксулъамал аз ҷониби мафсуф ва идоракунӣ дар замин. ҳоло вақтро ҳам дар намолавҳа пайгирӣ мекунад. зуд чашм медӯзад ба тоблу ва албатта
сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд ҷиҳати ғалаба дар ин набард. метавонад ки ақибнишинӣ кунад, метавонад ки кам-кам гурехта бошад, чун ҳоло ягон шидо ҳам надорад. Як шидо ҳам ба бор биёрад он гурехтанҳо ва он саркашиҳо ҳеҷ боке нест. ва ба ҳамин дӯстони азиз тамом. бурди муҳаммадисо одиназода, дар ҳоле ки муҳаммадисо раҷабов дар рақобати қаблӣ зафар ёфт, акнун муҳаммадисои дигари ин вазн ҳам муваффақ мешавад дар марҳилаи дуюми нерӯсанҷиҳо. ва акнун одиназода роҳ мегирад ба даври дигар. дӯстони азиз, рақобати интиҳоӣ дар ин гилем дар ҳамин вазн барпо мешавад. ғолиби ҷуфт бо муҳаммадисо одиназода дар майдони рақобат мешаванд дар марҳилаи дигар, ки ҳамакнун марҳилаи дигар хуб якҳаштфинал хоҳад буд. биёд мушоҳида мекунем инҷо фирӯз мелибойзода бо ҷудогии сафед дар майдони рақобат шудааст муқобили рақибаш шаҳриёр акрамзода. ҳарду ҳам намоянда аз дастаи пойтахт ҳастанд. остин бармезанад ва пеш ҳаракат мекунад фирӯз. корбари сари китф бардошт. имтиёзро мебинем дӯстони азиз. хуб акнун дар як баҳамоӣ фирӯз мелибойзода имтиёзи вазариро ба даст овард, дар ҷайб зад. акнун интиқоми ин имтиёзро ситониданист шаҳриёр. ҳаракат пеш бурд, ҷиҳати учимата намешавад, аз усули дигар корбарӣ мекунад. ин ҳам сари китф бардоштанӣ буд ва ё усули камарӣ. ба ҳар восита олумо аниқтараш ба ҳар восита ӯ талош меварзад ки ҷавоб бигӯяд ба имтиёзи рақиб. ва ба ҳар ҳол албатта фаъолии ӯ ҳам хуб аст. довар ҳам ишора кард барои фирӯз мелибойзода ки якам ҷараён бигирад, то ин ки камҳаракатӣ метавонад барои ӯ муҷозот биёрад. нуқта. ин рақобат тамом. ин нерӯсанҷӣ интиҳо ёфт ва ин бурди фирӯз мелибойзода аст дӯстони азиз, ки дар набарди мазкур тариқи як усул ду имтиёзро касб кард ва ду вазари баробар ба имкон аст. бо ин ҷилои ҳунар роҳ ёфт ба даври дигар. хуб дӯстони азиз, мо мушоҳида мекунем ва боқӣ мемонем дар вазни то 73 кило. акнун набардҳо дар марҳилаи якҳаштфинал шурӯъ мешаванд.
چون میبینیم اینجا بنیامین نظیرов با جودوگی سفید روی گلیم اومده است رقیب محمدی لویخov. حرکتی اول از جانب محمدی جوابان اینجا عمل کرد انجام داد بنیامین ولی نشد. فشاروری از جانب لویخov حرکت فشار ولی ببینید در عکس العمل چه کار کرد چگونه حالت رو دریافت بنیامین نظیرov و خیلی نزدیک بود برای امتیاز خیلی خوب ولی یک نبرد دیدنی دینامیکی و عبرت بخش مشاهده می شود در این گلیم. حرکتی نوبتی از جانب محمدی با او البته مربی و همدسته هایش خطاب میکنند اشاره میکنند چی اصول رو با کار میبرد و با کدام اسلوب کاربری نماید. با واسطه خود پرتوف نشد و اینجا اکنون جریان کار باز هم ادامه یابد. حرکتی تکراری از جانب بنیامین نظیرov به چشم میرسد. خوب کار در وضعیت پارتری ادامه دارد برای از یکم اینجا موقعیت خوب رو گرفت بنیامین نظیرov. حالا یک امتیاز در جیب دارد دومین امتیاز رو هم گرفت و اکنون فکر میکنم این رقابت انتهای خوب رو مییابد چون بسیار یک حالت خوب رو به میان آورد بنیامین نظیرov و موفقیت رو نصیب گشت در یکش فینال. راه به چهارک فینال هموار می شود. خیلی یک نبردی شایسته رو البته ما دیدیم و بنیامین نظیرov هم از خود مهارتی شایسته نشان داد. دوستان بیاید متوجه میشیم بر رقابت نوبتی اکنون مرحله به مرحله نیروسنجی هم رنگ دیگر میگیرند و هم جریان خاصه کسب میکنند. نوروز کریمزاد اندر میدانی رقابت شد جودوگی سفید با بر کرده است. موسی سعداللهیف رقیبی اوست. هر دو ورزشکاران نماینده ها از دسته پایتخت. موسی هم خوب بود در دورهای گذشته. نوروز هم شایسته گوشتین میگرفت. اکنون برای ملکه خود را نشان دادن در این مرحله به هم آمدند. خوب یک فشاروری و یک اسلوبی کاری از جانب موسی دیده شد که بیشتر به واسطه خود پرتافت میکرد ولی نوروز کریمزاد تجربه غنی پهلوانی دارد. هم در رشته های کورش هم در گشتینگیری نتایج شایسته دارد در تاریخچه ورزشگریش و اکنون در چمپیونات تاجیکستان
имсол байни калонсолон дар навъи ҷудо ҳам ҳунарнамоӣ дорад ва то кунун кораш хуб ҷараён мегирад дар ин сабқатгоҳ. Шидо барои ҳарду то ин ки дар кумиката боз ҳам мушаххастар мавқеъ бигиранд. фишороварӣ аз ҷониби Мусо Саъдуллоев, боз дигар бора ӯ иқдом гирифт барои партофт кардан. Наврӯз ҳоло лаҳза ҷӯё аст ва ҳамон ҳолати хубтарро интизор аст. аз боло мавқеияти Каримзод, корбарӣ ноаёни Мусо Саъдуллоев чӣ гуна кор пеш бурд ва ба қавле усули фиребнокро ба кор бурд. Пойро оҳиста пеш бурд вале қавӣ кард дар лаҳзаи охир ва ба замин афсонид рақибро. Юко дар ҷайб мезанад ва акнун ҳоло то интиҳои рақобат вақт бештар аз 1.5 дақиқа аст. ҷараёни он боз ҳам хубтар хоҳад шуд. ҷавобан имтиёз. чуноне гуфтем акнун ҷараён хуб мешавад. Наврӯз Каримзод акнун аз ҳалуки беруна аз усули камарӣ замин овард рақибро. ин воқеан хуб буд. дар лаҳзаи на он қадар зиёд паси сар шуда ҷавоб бигӯяд ба имтиёзи рақиб. аз боло мегирад ва инҷо корбарии Мусо Саъдуллоев. ин усул маротибаи чорум аст дар ин набард дида мешавад, вале ҳеҷ натиҷае намебахшад барои варзишгари хилъати кабуд дошта. боз ҳамон усул. бубинед акнун Наврӯз ҳушёртар шуд аз ин ҳилаи рақиб ва дарс гирифт дар навбати гузашта. ин дафъа акнун кора накард. шояд Мусо Саъдуллоев ин навбат боз тарзи дигари усулро ба кор мебарад. суратафзоӣ дар ҳамлаҳо акнун дида мешавад барои Наврӯз Каримзод. инҷо аз якуме аст дӯстони азиз, инҷо аз якуме аст Суҳайли Иззатов ҳам довари ин набард ишора кард ба вақт 5 сония дигар ва ин албатта хуб аст, чун ҳамон 5 сония ҳам хуб аст барои варзишгар, чун имтиёз дорад дар таркиб дар ҳолати асякоми. 5 имтиёз аниқтараш 5 сония як имтиёзро ба бор меорад ки ин имтиёз барои Мусо Саъдуллоев ҳам лозима буд, чун ҳарду ҳам яктои юко доштанд. ҳоло биёед бубинем такроран ин усули ба вуқӯъ омадаро. пойҳо берун ҳастанд, бале, ва асякоми ҳам шаффоф буд, вале бозбинӣ мешавад билохира муваффақияти Мусо Саъдуллоев тасдиқ гардид ва ӯ ба даври чорякфинал роҳ меёбад. биёед такроран боз бубинем аз ҳолатҳои ҷаззоби ба миён омада дар ин набард.
ҷамшед халилов довари ин нерӯсанҷӣ ба кори худ омода аст. ҳоло мо интизор мешавем ки муҳаммадисо раҷабов андари майдони рақобат мешавад. ӯ ҳам шитобон назди гилем меояд ва барои нерӯсанҷӣ бо абдуллои ориф омода аст. муҳаммадисо раҷабов бо ҷудогии кабуд дар майдони рақобат шуд. абдуллои ориф бошад, қилъати сафед дорад. ҳаракати аввали ӯ аз луки беруна курбари раҷабов. ӯ ишора дорад барои корро дар партер ҷоннок сохтан, вале ҳоло қувваҳо тозаанд ва фишороварӣ бемаврид ҳам лозим нест дар лаҳзаҳои аввали набард, чун ин ҳама кашишу ин ҳама сарборӣ метавонад ки қувваи зиёдро талаб кунад ва дар идома албатта таъсир бирасонад ба набард. бояд сарфаи қувва, сарфаи энергияи худро дар набард ҳар варзишгар донад. кӯрбарӣ ба воситаи худ инҷо аз ҷониби абдуллои ориф кор бурда шуд. муҳаммадисо раҷабов акнун ин дафъа аз худ маҳорат нишон дод. аз ҳарду ҷонибам усулҳо зиёд дида мешаванд. маротибаи дигар муҳаммадисо раҷабов акнун усул ба кор бурд. ин дафъа тариқи сари китф рақибро ҳаво дод ба замин ва имтиёзро ба даст овард баъд аз он партофти саривақтии худ. ва бубинед ки албатта кашиш аз ҷониби абдуллои ориф буд, вале кӯрбарӣ аз ҷониби раҷабов. инҷо вазаре ҳам менамояд воқеан партофти ӯ ва ҳоло доварон низ ин ҳолатро ба инобат мегиранд. вазариро ба муҳаммадисо раҷабов нишон медиҳанд. хуб, рақобат боз ҳам ҷолибтар мешавад. кӯрбарии муҳаммадисо раҷабов як бори дигар барои лат додани даст кӯшиш мекунад.
акнун барои амалкарди нодуруст барои Муҳаммади Сошидро нишон доданд. Вой. акнун инҷо бояд ки мо такрорро бубинем, чун ҳаракати Абдуллои Ориф буд, аммо Муҳаммади Исо ҳам дар зидди ҳамла аз худ маҳорат нишон дод. аз ин зовия як намоиш ва зовияи дигар биёед бубинем. На, инҷо сирф корбараи Абдуллои Ориф мушоҳида мешавад. гарчанде ки яксайл ҳарду ҳаракат пеш оварда буданд. вазаре барои Абдуллои Ориф. вазари барои Абдуллои Ориф нишон дода мешавад. акнун имтиёзҳо баробар гаштанд. ҳарду як вазари доранд. пушти по ҳалқа зад нашуд Муҳаммади Исо. акнун Абдулло воқеиятро қавитар кард. на дигар мавқеи касб кардаи Муҳаммади Исо Раҷабов он қадаре ки дар баҳамоии нахуст ба назар мерасид қавӣ набуд. аз ин лиҳоз партофтам ба кор бурда натавонист. аз пушти по мавқеият фишори мустақим аз ҷониби Раҷабов. биёд мушоҳида мекунем дар вақти изофавӣ ки набард ба нафъи кӣ анҷом меёбад. ҳоло чун мебинем қувва баробар аст, имтиёзҳо ҳам баробар ҳастанд. Абдуллои Ориф акнун аз пушти по ҳаракат пеш бурд барои партофт кардан, ехташ барои автомобили рақиб. вале инҷо дар идома кори Муҳаммади Исо Раҷабов мушоҳида гардид. партофт ба воситаи худ аз ҷониби Абдуллои Ориф, вале кор ба муваффақият нарасид. ва инҷо Муҳаммади Исо Раҷабов корбарӣ кард, вале барои худаш ба қавли проблема эҷод кард. аз якуми ба қайд гирифта шуд ва 5 сония ҳамагӣ лозим буд ки зафар ёбад Абдуллои Ориф ва ҳамин гуна ҳам шуд. акнун Муҳаммади Исо Раҷабов кораш дар ин сабқатгоҳ то ҳамин нуқта буд. ва рақобати навбатии ин вазнро дар марҳилаи якаш-финал интизор мешавад. фирӯз мелибойзода муқобили Муҳаммади Исо ҷонизода.
хуб нафаронеро ки номбар кардем рӯи гилеманд ҳаракат бо ҷараён шурӯъ шуд. фирӯз мелибоизода оғоз бахшид ба ҳамла, вале муҳаммадисо диназода дар идома корро идора кунад. نه اینجا فکر نکنم که امتیاز با قید گرفته می شود، چون البته حرکت بود از جانب محمدیسا، ولی افتش با همون موازنت گم کرده شده مفصوف مشاهده بود. خوب ادامه کار اکنون محمدیسا برای ترکیب فرستاد بود رو جریان داد، ولی حرکت‌هایش زیادند ولی به امتیاز نمی‌رسد. از یک سمت عملکرد نشان داد ولی از اسلوب دیگر کار گرفت ادین‌زاده. هر سمت پویزنی میکند محمدیسا دین‌زاده. از بلو پنجه کشید فیروز ولی از اسلوب دیگر کار برد. خوب بسیار اشاره دارند و محمدیسا دین‌زاده از شستشویی‌ها چگونه اصول را به کار میبرد، ولی ما مشاهده میکنیم که فیروز ملیبایزاده در دفاع خوب کاربری میکند و اینجا عملکرد حمله آور از جانب او. خوب دین‌زاده شیدا میگیرد اینجا و حرکت‌های پای در پای از جانب فیروز.
дохил пойзаниҳо мекунад Муҳаммад Исо. ва боз ҳам инҷо ҳаракат аз ҷониби Фирӯз Мелибойзода ҷиҳати анҷом додани усул буд. хуб, голден скор ки вақти изофавӣ дар ин набард шурӯъ мешавад. Муҳаммадисо Абдулманзода фишорҳоро бештар месозад. инҷо партофт ҳаст, вале имтиёз набуд, чун мушоҳида кардем бархурд нашуд қисмати бадани ки китф. Мелибойзода кунун инҷо корбарӣ ва муваффақияти Фирӯз Мелибойзода дар ин марҳилаи рақобат ба чашм мерасад. воқеан як усули тез ва усули наҷибро ба кор бурд ва Мелибойзода дар ин набард зафар ёфт. ипон арзёбӣ гардид партофтӣ албатта ва роҳаш ба марҳилаи дигар кушода гардид. хуб, акнун марҳилаи чорякфинал шурӯъ мешавад. Бинёмин Назиров муқобили Мусо Саъдуллоев рӯи гилем дар рӯи гилем набард анҷом медиҳад ва рақобат шурӯъ шуд. инҷо бубинед ки усули техникӣ дар замин ба кор бурда шуда аз ҷониби Бинёмин Назиров ва хуб дарёфт кард ин ҳолатро. дар ҳоле ки рақиб пай дар пай кӯшиш барои партофт кардан дошт, вале Бинёмин ҳушёриву чолокии худро нишон дод. ҳоло дар ин гилем танаффус
мешавад, мо зуд бармегардем.
хушбахт абдуллоев довари рақобат миёни фирӯз мелибойзода ва абдуллои ориф ба кори худ омода аст ва варзишгарон ҳам акнун дар ин майдони рақобат мешаванд. абдуллои ориф бо ҷудогии сафед, чеҳраи ки алон рӯи экранҳои мост фирӯз мелибойзода. ҳаракати аввал аз ҷониби абдулло корро тариқи тамоинаги оғоз кард, вале дифои фирӯз қавӣ буд. каме нороҳат аст абдуллои ориф ҳангоми бархурди нобаҳангом ба вуқӯъ омад. хуб, идомаи рақобат акнун дигар бора ҳаракатро мебинем. инҷо фирӯз мелибойзода аз боло акнун боз ҳам талош меварзад то ин ки капеш карда бошад ва аз замину сулҳ кор бигирад. фирӯз мелибойзода инҷо дарҳол аксул амал нишон дод ва бештар мелибойзода дар фосилаи наздик куштингирӣ дорад.
фирӯз мелибойзода барои усули сари китф ҳаракат пеш овард ва ин дафъа бори дигар талош меварзад маҳз тариқи ҳамон амалкарди қаблӣ. шидо барои Абдуллои Ориф, ин ҳам барои камфаъолияш ба қайд гирифта шуд. фирӯз дарҳол сари замин нишаст. чун дафъаҳои қаблӣ аз ҳамин услуб бештар кор мегирад мелибойзода. ва акнун вақти изофавӣ оғоз мешавад. шидо барои Абдуллои Ориф. ин дуюмин муҷозот барои ӯ аст акнун. корбари Абдулло ва дифои фирӯз инҷо ҳам саривақтӣ буд ва бармаҳал худро раҳо сохтааст паҳтофти рақиб. дар кумиката он қадар кори Абдуллои Ориф хуб набуд, вале дар аксулъамал аз худ маҳорати фавқулода нишон дод ва роҳашро ба нимфинал кушода кард. фирӯз мелибойзода акнун дар марҳилаи тасаллубахш рақобат хоҳад кард. дадахон Қурбоналиевро мебинем дар нишастҷойҳо ки тамошо мекунад рақобатҳоро. яке аз паҳлавонони нумошнои кишвар ва албатта чуноне зикр намудаем дар нишастгоҳҳо ҷойи холие дида намешавад. ҳама омаданд барои тамошои рақобатҳои ҷаззобу дидание ки имрӯз паҳлавонон нишон медиҳанд.
خلیلов جمشید داوری جمهوریوی در میدان است و انتظار می‌شویم ورزشکارانро که در مرحله نیم فینال همین حالو در وزن تا 73 کیلو در میدان رقابت میشوند و نیروسنجی می‌آورند. خوب عبدالله عریف مقابل بنیامین نظیرов دیدار انجام می‌دهند و البته این یکی از رقابت‌های شدید خواهد بود چون هر دو هم رقابت‌ها و دورهای بسیار خوب را گذاشتند و نیروسنجی‌های البته شایسته نشان دادند. خوب به همای اول و جریان کار از جانب عبدالله عریف اکنون عبدالله سر زانو نشست برای زمین آوردن رقیب یک کوشش خوب را به کار برد ولی فاصله دورتر بود. بنیامین نظیرов رکاتش را تا به آخر پیش برد و حالا جریان رقابت همین گونه ادامه می‌یابد. عبدالله عریف آهسته آهسته خود را نزدیک کرد. بنیامین اینجا اولین شده برای موزینیت را خلالدار کردن در این بهمایی حرکت انجام داد و اکنون اینجا برای اصول از داخل کار بنیامین نظیرов مشاهده شد. و اینجا اکنون خوفی مجازات هم هست. البته شده برای بنیامین نظیرов. نصف وقتی رقابت پس سر شده. اکنون آهسته آهسته پهلوانان اصولهای خود را به کار میبرند. بار دیگر تاریخی واسطه خود پرتاب دادن بنیامین نظیرов
кӯшиш ба харҷ дод. бештар аз ҳамин услуб кор мегирифт Бинёмин Назиров дар рақобатҳои дигар ҳам, вале дар ин навбат ҳоло кор барояш он қадар хуб ҷараён намегирад дар партовҳо ба воситаи худ. хуб, акнун аз боло мавқеъгирӣ Абдулло инҷо бисёр ҳолати дастрас ба миён овард, вале корро ҳам бисёр бо матонат ва шуҷоат нуқта гузошт баъд аз иқдоми гирифтааш дар ин ҳамла ва ду шона замин овард. Бинёмин Назировро роҳро ба финал кушода кард. Акнун финалисти аввал ба қавле дар вазни 73 кило муайян гардид. шоиста буд кораш ва қавӣ буд усулаш. ҳеросанҷии дигар дар марҳилаи тасаллубахш ба вуқӯъ мепайвандад. бубинед чӣ гуна ҷаззоб буд ин паҳлавонӣ. фирӯз мелибойзода бо мусо саъдуллоев дидор анҷом медиҳанд дар марҳилаи тасаллубахш. ғолиби ҷуфт бо Бинёмин Назиров барои нишони биринҷӣ муборизаро идома медиҳанд. ба оҳистагӣ по пеш бурд Мусо Саъдуллоев. ин услубро дар муқобили Наврӯз Каримзод ҳам ба кор бурда буд. Саъдуллоев дар аксулъамал аз худ маҳорати хуб нишон дод. ин ҳолате ки Мусо Саъдуллоев хуб истифода кард ва ҳушёрии худро нишон дод дар муқобили рақиб ва акнун ба воситаи худ партофти навбатӣ аз ҷониби Мавсуф
ҳаракатҳо зиёд мешаванд. фирӯз мелибозуда кӯшиш ба харҷ медиҳад то ин ки ҷуброн бисозад имтиёзи ба даст овардаи рақибро, вале ҳоло Мусо Саъдуллоев намегузорад ки ба ӯ ба қавле наздик биёяд ва усули худро бо муваффақият ба кор бубарад. Фирӯз чолоктар намоён буд ҳунари Мусо Саъдуллоев дар даврҳои гузашта, чолокии худро нишон медод ва албатта ҳаракатҳои тез ва саривақтӣ буданд ки ӯро то ин марҳила оварданд ва як ҳушёрӣ ва як ҷасурӣ ҳоло дар расуламал ҳам дар ин набард барояш имтиёз овард. Фирӯз Мелибоизода фишоровариро зиёдтар месозад, вале дар ҳолати ист ва дар дифоъ Мусо маҳорати хуб нишон медиҳад. Камфаъол ҳам вонамуд мешавад, барои муҷозот наздик мешавад агар ки ҳамин гуна сирф дифоъро пеша кунад. Мелибоизода ҳамоно акнун дар талоши муваффақият камари ҳиммат бастааст. 30 сонияи дигар то интиҳо. Акнун шидо барои Мусо Саъдуллоев ва ҳоло омодагӣ мебинад барои як партофти дигар ба устои худ, вале Фирӯз Мелибоизода дарҳол худро самти дигар кашид ва нагузошт ки рақиб аз он ҳолат ба хубӣ истифода кунад. Сонияҳое бар шумор боқӣ мемонад ва бурди Мусо Саъдуллоев ҳам дар ин набард дида мешавад. Ҳамагӣ 4 сонияи дигар то муваффақият ва то музаффарияти Мусо Саъдуллоев дар ин набард боқӣ мемонад. ва тамом. Мусо Саъдуллоев акнун дар марҳилаи тасаввурбахш зафар ёфт ва барои медали биринҷӣ мубориза мебарад.
акнун бори дигар дуруд мегӯям дӯстони азиз ба ҳамаи шумо нафароне ки ба чемпионати тоҷикистон оид ба куштани ҷудо таваҷҷӯҳ доранд. баъд аз рақобатҳои хеле ҷолиб акнун беҳтаринҳо худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор карданд. барои ба даст овардани нишони аввали биринҷӣ дар вазни то 60 килограмм рақобат оғоз гардид. нурулло аҳмадов аз дастаи душанбе бо ҷудогии сафед аст, бо ҷудогии кабуд рамзиддин азизов. рамзиддин азизов ҳарду ҳам намояндагони дастаи шаҳри душанбе ва инҷо фишор барои нигоҳ доштани ҳариф ба тахтапӯш аз ҷониби рамзиддин азизов то куҷо муваффақ мешавад барои ҳолати асаи коми. хеле ҳолати хуб ва мавқеияти мусоид аст. акнун навдовар ин ҳолатро ба қайд мегирад, яъне ҳисобида мешавад ҳолати асаи коми. талоши нурулло барои худро раҳо кардан аз чанголи ҳариф аст, вале фикр мекунам хеле мавқеияти танг барои ӯ аст, наметавонад ки худро раҳо кунад. ва ҳамин тавр бидуни мушкилӣ рамзиддин азизов тавонист ба гирифтани нишони аввали биринҷӣ мушарраф гардад. дар кӯтоҳтарин фурсат имкон пайдо кард ва мавқеияти хубро пайдо кард ва ҳамин тавр рамзиддин азизов дар вазни то 60 килограмм медали биринҷиро дар чемпионати тоҷикистон дар соли 2025 ба даст овард. хуб, бароси бисёр бо суръати баланд ҳарду шурӯъ карданд ва он фишоре ки аз ҷониби рамзиддин азизов буд то бо охир идома дод ва тавонист ки ҳарифро 20 сония нигоҳ бидорад ва натиҷаи даркориро ҳам ба даст биёрад. хуб, ҷуфти дигар ба майдон мебарояд барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ. шокир ғоибов аз вилояти хатлон, аз дастаи хатлон 2 ва муҳаммад робиёв аз дастаи хатлон 1. ҷамшед халилов довари ин рақобат аст, ишора мекунад ва бо ишораи довар рақобат оғоз мегардад. сафедпӯш аст шокир ғоибов аз дастаи хатлон 2, аз дастаи хатлон 1 муҳаммад роибов ва фишори аввали муҳаммад роибовро мебинем инҷо. таваҷҷӯҳаш барои ҳаракатҳои кор дар замин ва бисёр хуб мавқеиятро ҳам ишғол мекунад муҳаммад роибов, вале шокир ғоибов худро аз чанголи ҳариф раҳо кард аз ин вазъияти мушкил. муҳаммад роибов рақобатҳоро аз марҳилаи аввал шурӯъ кард бар муқобили аҳмад рустамов намояндаи душанбе ро шикаст дод ва баъдан роибов ба марҳилаи баъдӣ гузашт ки онҷо муҳаббат мусими ӯро ҳам ноком кард. ба марҳилаи сеюми рақобатҳо гузашт роибов. дар марҳилаи сеюми рақобатҳо роибов тавонист умар раҳимзодаро шикаст бидиҳад ва роҳашро ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ ҳамвор кард. баъдан дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ аҳмад рустамов аз дасти муҳаммад роибов шикаст хӯрд ва роибов роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ бурд. вале дар марҳилаи нимниҳоӣ паҳлавони кабудпӯш аз муҳаммад солеҳ қувватов шикаст хӯрд ва мустақиман чун мебинем акнун барои нишони биринҷӣ талош мекунад роибов.
хуб, Шокир Ғоибов як шидо мегирад, вале мавқеиатро наздик буд ки ба ҳариф гузорад. Шокир Ғоибов рақобатҳоро аз куҷо шурӯъ кард? Аз даври дуюм бар муқобили Комил Сафаровро шикаст дод. Шокир Ғоибов баъдан ба марҳилаи дуюм омад. Акбаралӣ Кенҷаевро ҳам аз садди роҳи худ дур кард ва ба даври 4-1 ниҳоя гузашт Шокир, вале аз Меҳрзод Суфиев шикаст хӯрд. Ва баъдан дар марҳилаҳои тасаллубаш Шокир Ғоибов Шӯҳрат Ғафурзодаро ноком сохт ва роҳашро то ин ҷо ҳамвор кард. Ва чун мебинем барои ба даст овардани нишони дуюми чемпионати Тоҷикистон ҳар ду ин паҳлавонон нерӯсанҷӣ мекунанд. Хеле хуб медонем муҳимияти чемпионати Тоҷикистонро ва сатҳу сифати ин мусобиқотро ки то кадом андоза муҳим аст. Ва албатта нафароне ки дар қатори беҳтаринҳо шомил мешаванд ба мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ роҳ меёбанд. Ба ҳамин хотир чемпионатҳо ҳама вақт пуршиддат сурат мегиранд. ҳоло аз фишору аз кашмакаши ҳар ду ин паҳлавонон чизе ҳосил нашуд то ҳамин дақиқаҳо. Албатта гарчанде иҷрои усулҳо, ҳаракатҳо ба хубӣ дида мешавад. хуб, ёдам ҳаст, агар иштибоҳ накунам, ин ҷо шидо мегирад Муҳаммад Робиев. агар иштибоҳ накунам, ё 4 сол пеш буд дар ноҳияи рӯдакӣ мусобиқоти кушоди гӯштини ҷудо баргузор гардида буд. Шокир Ғоибов ки хеле ҷавон аст, дар ҳамон мусобиқа миёни наврасон иштирок карда буд ва дар он ҷо пирӯзиро ба даст овард ва ҳамон ҷо ҳам иброз дошта буд ки ман мехоҳам то ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ роҳ ёбам. дар ҷоми Осиё Шокир Ғоибов ки дар душанбе баргузор гардида буд чанде пеш, барои медали биринҷӣ мубориза бурд ки ноком шуд ва ҳоло бошад барои унвони қаҳрамонӣ талош мекунад. маъзарат, дар марҳилаи ниҳоӣ буд Шокир Ғоибов аз паҳлавони ӯзбекистонӣ шикаст хӯрд ва медали нуқраро ба даст овард. ҳоло фишори Муҳаммад Роибовро мо як лаҳза дидем, аммо бенатиҷа буд. шидои дуюм ин ҷо ба Муҳаммад Роибов дода мешавад. акнун Шокир Ғоибов метавонад андаке боз фаъолтар шавад, суръати баландтар касб кунад ва ҳарифро фишор биёрад. ба кадом хотир? ба он хотире ки ҳариф ду шидо дорад, шояд иштибоҳ мекунад, камфаъол мешавад, вале баръакс Муҳаммад Роибов фаъол буд, аммо натиҷа ҳам дигаргуна шуд. чун мебинем нишастҷойҳои Толор пур аз мухлисон ҳастанд, таваҷҷӯҳ ба ин ришта ҳам хеле зиёд аст. як лаҳза Рауф Ҳукматов ҳам дар экранҳои мо шумо буд ва ҳоло бошад ай ҳалоки дарона аз ҷониби Муҳаммад Роибов ду маротиба истифода шуд, вале зидди ҳамлаи Шокир Ғоибов дар сонияҳои поёнӣ имтиёзи юкоро барояш таъмин мекунад ва чӣ ишора мешавад ин ҷо? як сонияи дигар то анҷоми рақобат боқӣ монд. паҳлавони сафедпӯш пеш саф аст ва тавонист ин ҷо пирӯзиро ба даст биёрад бо камтарин имтиёз дар сонияҳои поёнӣ. Шокир Ғоибов аз дастаи хатлонду ва медали дуюми биринҷии вазни то 60 килограммро ба даст овард.
همکنون بسیار رقابتی مهم و جدی و دیدنی ما و شما را انتظار است. دو پهلوانی که در این وزن مدعی اساسی به حساب می رفتند و توانستند که روی خود را تا به مرحله نهایی هموار سازند. محمد صالح قواتوف سفید پوش، مهرزاد صوفیوف کبود پوش. مهرزاد صوفیوف ولایت سوخت را نمایندگی میکند، محمد صالح قواتوف شهر دوشنبه را. دو پهلوانی که از همدیگر خیلی شناختی خوب دارند. در مرحله چهار یک نهایی یا نیم نهایی گرند اسلم دوشنبه امسال با هم وا خورده بودند که در آنجا مهرزاد صوفیوف پیروزی را به دست آورده بود و حالا میبینیم که این رقابت به چی انجام می‌یابد. حالا تلاش‌های صوفیوف، ولی با دست چپ داشتن‌های قواتوف هم خیلی مهم است. مهرزاد صوفیوف نسبت به محمد صالح قواتوف سالهای اخیر در مسابقات سطح با نفوذ زیادتر شرکت میکند و شاید تجربه بالاتر را هم کسب کرده است. تلاش اولی هر دو آنقدر نتیجه نداد. خب تلاش و پایزنی محمد صالح قواتوف و با اصول خودانداز میخواست اینجا پرتاب کند. قواتوف اونقدر موفق نشد. فشار دوباره صوفیوف برای نگاه داشتن حریف در زمین و حالا توجه هم میکند بیشتر به حرکت های کار در زمین، اما خیلی مستحکم خود را به زمین نگاه داشته است محمد صالح قواتوف. مهرزاد صوفیوف به همه ما و شما معلوم است دوستان عزیز، در گران پری دوشنبه نخستین نتیجه سطح بین المللی خود را به دست آورده بود، نشان برنجی را گرفت و امسال در گرند اسلم دوشنبه در مرحله نهایی قرار داشت ولی با گرفتن مدال نقره مشرف شد. محمد صالح قواتوف در گرند اسلم دوشنبه 2024 نخستین مدال طلا را در کارنامه‌اش صاحب شد و حالا یک امکان پیدا کرد صوفیوف و امتیازی یک را هم به دست می‌آورد. مهرزاد صوفیوف در فصل مسابقات گرند اسلم 13 مرتبه شرکت کرد و از این 13 مرتبه گفتیم یک نشان نقره دارد، آن هم در گرند اسلم دوشنبه است. نشان طلایی جام آسیا را هم دارد. اینجا فشار و نگاه داشتن حریف به تخته پوش از جانب صوفیوف، اما از این وضعیت اندک مشکل تر خود را رها کرد قواتوف، ولی حالا هم فشار صوفیوف زیاد است. چون اگر توجه کرده باشید بیشتر حرکت های صوفیوف در زمین خوبتر به نظر می رسد. مهرزاد صوفیوف سال 2019 در جام آسیا میان جوانان با گرفتن نشان طلا هم مشرف گردیده بود. حالا اکنون در این رقابت با برتری نه چندان زیاد با یک امتیاز یکو مهرزاد صوفیوف پیش صف است و حالا چیزی اینجا تفتیش می شود از جانب داوران. کدام حالت انا همین حرکت اگر از جانب صوفیوف فشار به نوبت گرفته شود، عملکرد به نوبت گرفته شود، پس اینجا شاید اپان باشد، ولی گپ سر انا همین حالت می رود که صوفیوف حرکت کرد یا محمد صالح قواتوف میخواست اجرای اصول کند، به همین خاطر خود را به سمت قفا پرتافت. همین حالت از جانب هیئت مشاوره و سرداور
این حالت تفتیش میشود و حرکت اینجا وزاری به گذاری گردید یوکو نه اینجا وزاری به گذاری شد. بله در تابلو یوکو با ما نشان دادن اما اینجا امتیازی وزاری بود. بله اکنون پیشرفتی پورا بر جانب مهرزاد صوفیوف میشود و اکنون حرکت محمد صالح قواتوف خودی اون هم ادعا میکند که در این حالت عملکرد انجام شد و تفتیش میشود. فکر میکنم عملکردی که از جانب محمد صالح قواتوف اجرا شد حتما که زیر تحلیل داوران قرار میگیرد در همین حالت، ولی فکر میکنم چندان زیاد نبود اینجا فشار از جانب محمد صالح قواتوف. خب قرار نهایی را ما منتظر میشویم که چی اشاره میکند داور. چیزی نیست. بله از نگاه اول هم معلوم بود که اینجا امتیاز نیست و اندک اکنون صوفیوف کم فعال میشود با طریق خودانداز میخواهد پرتاب کند ولی کمی محمد صالح قواتوف عصبی میشود در این حالت. محمد صالح قواتوف رقابت ها را از دور دوم شروع کرد بر مقابل و اینجا یک فشار دیگر از جانب محمد صالح قواتوف. کم فعال است مهرزاد صوفیوف، این را هم داور اشاره کرد شیدو با صوفیوف. محمد صالح قواتوف نورالدین شریف را شکست داد در دور اول. در مرحله بعدی جورخان امیرخانزاده را ناکام کرد. در مرحله چهار یک نهایی باشد نورالله احمدوف را از صدی رای خود بیرون کرد. در مرحله نیم نهایی محمد روبیف را مهرزاد صوفیوف نیروسنجی ها را از دور دوم شروع کرد بر مقابل عبدالله جان یتیموف او را شکست داد. به مرحله دوم آمد. در مرحله دوم میکائیل عزیزوف را شکست داد. در مرحله چهار یک نهایی شاکر غایبوف را از صدی رای خود بیرون کرد. در مرحله نیم نهایی باشد رمزالدین عزیزوف را پرتافتی مهرزاد صوفیوف امتیاز یوکو بها گذاری شد و اکنون با برتری 2 یوکو و 1 وزر پیش صف است مهرزاد صوفیوف. دیگر فکر میکنم برای محمد صالح قواتوف خیلی مشکل میشود ادامه دادن رقابت، چون خواه ناخواه صوفیوف به هر راهی که نباشد پیش صفی خود را حفظ میکند و همینطور وقت هم به انجام میرسد. 1 ثانیه دیگر باقی مانده است تا پیروزی مهرزاد صوفیوف و شیدای دوم را هم میگیرد صوفیوف و همینطور وقت به انجام میرسد. خب در مبارزه برای به دست آوردن نشانی طلا در چمپیونات تاجیکستان مهرزاد صوفیوف توانست محمد صالح قواتوف را شکست بدهد و عنوان چمپیونی را در سال 2025 به دست بیارد. بسیار رقابتی ارزنده بود. محمد صالح قواتوف با گرفتن نشان نقره مشرف می شود. البته ما در آغاز هم اشاره کردیم که مهرزاد صوفیوف در مسابقه های سطح بین المللی نسبت به محمد صالح قواتوف بیشتر هنر نمایی میکند و این چیز با او کمک کرد. خب با وزن تا 66 کیلوگرم میگذاریم دوستان عزیز. عارف دادوف و مقتدر بابا جان
روی هم دیگر قرار میگیرند برای به دست آوردن مدال اولی برنجی. سهراب بازارов داور درجه بین المللی رقابت را حکمی میکند. خب در رستنجی آغاز میگردد. دوستان عزیز، عارف دادوف کبودپوش است از دسته دوشنبه و نماینده دیگری شهر دوشنبه. مقتدی باباجان با جدوگی سفید. نخستین حرکت بسیار هم خطرناک از جانب عارف دادوف. حالا عارف دادوف فشار را بیشتر میکند در زمین. اگر توجه کرده باشد دوستان ارجمند، با آهستگی پهلوانان ما در حالتهای کار در زمین خیلی فعال گشتند و در همین موقع هم میتوانند که در سطح بین المللی خوبتر و بهتر برآمد کنند، هنرنمایی کنند. عارف دادوف تا با مرحله نیم نهایی آمده بود امروز. ولی از دست سرور عبدالشکورов شکست خورد. یا موقعیت خوب برای عارف دادوف، ولی بیشتر خوبتر پرتاب کردن نتوانست. خوب توجه میکنیم که عارف دادوف نیروسنجی ها را از کجا شروع کرد. از دور دوم بر مقابل عبدالله قادیرov را شکست داد. عارف دادوف با مرحله دوم آمد که اونجا علی جان تیمورov را از صدر روی خود بیرون کرد. با مرحله 4 یک نهایی گذشت. در مرحله 4 یک نهایی محمد آدینشایف را شکست داد و به مرحله نیم نهایی آمد. عارف دادوف در مرحله نیم نهایی از سرور عبدالشکورov ناکام شد و مستقیما برای نشان برنجی مبارزه میبرد. حالا تلاشا به نتیجه است. مقتدر باباجان نیروسنجی ها را از مرحله دوم شروع کرد بر مقابل ایدیبک امیرشاه. او را شکست داد. به مرحله دوم آمد. شکرالله احمدزاد را ناکام ساخت. به مرحله 4 یک نهایی گذشت. در مرحله 4 یک نهایی از اسکندر محمد خواجه زاده شکست خورد مقتدر باباجان و به مرحله تسلا بخش آمد. عمر صادقov را شکست داد و چون میبینیم برای نشانی برنجی مبارزه میبرد و یک فشار را از جانب عارف دادوف، اما به نتیجه. و فشار دوباره عارف دادوف را ما میبینیم که نسبت به حریف اندک فعال تر است. البته سالون زیاد است که عارف دادوف در میدان های سطح مختلف هنرنمایی میکند. بیشتر در گشتین های ملی و میدانی تلاشی عارف دادوف را ما میدیدیم و حالا باشد در گشتین جدا هم هنر خوبتر نشان میدهد. خوب اینجا یوکو بهاگذاری شد با عملکرد عارف دادوف. و کنون اینجا چی است؟ بار دیگر تلاش از جانب عارف دادوف، ولی داور خاموش است. شاید با امتیاز ایپان هم نزدیکی داشت. توجه میکنیم یک مرتبه دیگر. انا همین حالت 100% باید امتیاز باشد، زیرا عملکرد از جانب عارف دادوف با خوبی دیده میشد. ولی ما قرار نهایی را منتظر میشویم که داوران چی بهاگذاری میکنند.
ва ипон, бале ипон богузорӣ мешавад. талоши Ориф Додов ва ҳамин тавр Ориф Додов дар вазни то 66 килограмм медали аввали биринҷиро ба даст меорад. خب اکنون دوستان عزیز برنده نشانی اولی برنجی در وزن تا 66 کیلوگرم معلوم گردید عارف دودوف و بعد از چند لحظه مولا رجب خلیفاєв و محمد خالد جلیلوف در میدان میشد. سعید رحمان بیکوف داور این رقابت خواهد بود. خب مولا رجب خلیفاєв به میدان وارد میشود. خلیفاєв دارنده نشان نقره گرند اسلم باکو است در سال 2022 و یکی از چهره های بسیار هم نمایان است، اما یک مدت به گشتنی ملی گذشت و باز به گشتنی جودو اکنون بایستگی شرکت میکند مولا رجب خلیفاєв. و حالا مبارزه برای به دست آوردن نشان دومی برنجی آغاز میگردد. سفیدپوش محمد خالد جلیلوف از ناحیه رشت و مولا رجب خلیفاєv از دسته دوشنبه کبودپوش است. خب با ادای احترام به همدیگر نیروسنجی آغاز می شود. اولین رسیدشو از جانب جلیلوف و مولا رجب خلیفاєv ببینیم بیشتر قامت راست رقابت را آغاز کرد و حالا از بالا داشتن خیلی موافق است برای جلیلوف، ولی حالت‌های به میان آمده چندان خوبتر استفاده نمی‌شوند. خب شیدو بله به هر دو فکر میکنم، نه اینجا با مولا رجب خلیفاєv داور شیدو داد. خوشقدم خسروف اینجا مربی یا نفره که با خلیفاєv توصیه میدهد در نزدیک گیلم. مولا رجب خلیفاєv نیروسنجی ها را از دوری دوم شروع کرد. بر مقابل علی حسنوف رو شکست داد. به مرحله سوم رقابت ها گذشت. در مرحله سوم فرزین محرموف رو شکست داد. به مرحله 4-1 نهایی آمد خلیفاєv. در مرحله 4-1 نهایی عثمان صادقوف رو هم ناکام کرد. به دور نیم نهایی گذشت ولی از اسکندر محمد خواجه‌زاده شکست خورد و مستقیما چون میبینیم برای به دست آوردن نشان برنجی مبارزه میبرد خلیفاєv. اینجا محمد خالد هم شیدا میگیرد. مجازات
баробар шуд. муҳаммадқулӣ ҷалилов то ба марҳилаи чаҳорякниҳои роҳи худро ҳамвор карда буд, вале аз Сарвар Абдушукуров ноком шуд. баъдан ба марҳилаи тасаллубахш омад ки он ҷо Муҳаммад Одинашоевро шикаст дод ва ҳуқуқи ширкат дар мубориза барои нишони биринҷиро ба даст овард. ва як хеле амалкарди олӣ аз ҷониби Ҷалилов, вале натавонист ки партовро хубтар бигирад. به هر حال رقابت اندک اندک مجرای خوبتر و سرعت بلندتر کسب میکند. و از سر زانو نشست اینجا ملا رجب خلیفاєв و موقعیت را هم یک لحظه اشغال کرد، ولی پرتاب کرده نمیتواند. خب اکنون دقیقه آخری این آزمایی با ایستگی سپری می شود. تا کنون نتیجه نیست. هرچند فشارهای خلیفاєv اندک اندک بیشتر می شود، ولی گپ سر گرفتن امتیازی ضروری است. البته ملا رجب خلیفاєv در همان فرم خوبی ورزشی خود اگر باشد برای دلخواه رقیب مشکل می شود با خلیفاєv هنرنمایی کردن. ولی ما قبلا اشاره کردیم که خلیفاєv یک مدت از تمرین ها دور بود و شاید اندک ضعیف هم شده است. خب اندک از انگشت خود لد می بردارد جلیلوف. فکر میکنم خوب هم است. مخلصانی زیاد در اینجا نشستند و پهلوانان را هم دستگیری میکنند. یک زمره از پهلوانان دیگری ما هم در نشست جایهای تالار هستند. اما موقعیتی از بالا داشتن را ملا رجب خلیفاєv به حریف نمیگذارد، وگرنه در دو حالت ما مشاهده کردیم که بسیار خوب استفاده میکند همین چیز رو جلیلوف. خوب کار به گلدنسکو می رود. دقیقه اساسی غالب رو معین نکرد و حالا میبینیم لحظه ها اندک حساس تر می شود. در این لحظه های حساس تر اولین پرتافت امتیاز آور میتواند تقدیر رقابت را حل کند و خوشبختانه حالا همان امتیازی کوچکترین یوکو هم امکان دارد که غالب را معین کند. حالا که در آن یک لحظه میخواست استفاده کند جلیلوف، ولی خلیفاєv با او امکان نداد و بار دیگر پایزنی از جانب خلیفاєv. اکنون موقعیت پیدا میشد. تنها پرتاف لازم است، ولی حالت خوبتر و بهتر استفاده نشد. براستی من گمان کردم که ملا رجب خلیفاєv میتواند با آسانی حریف را شکست میدهد، ولی نه. محمدخالد جلیلوف هم بسیار ایستادگی خوب، هنری خوب نشان داده ایستاده است.
аз боло доштан мавқеият пайдо мешавад барои Халифаев, вале боз раҳо мекунад ин ҳолатро. хуб, агар таваҷҷӯҳ кунем, Юко богузорӣ мекунад амалкарди Халифаевро довар ва имтиёзи тиллоиро ба даст меорад Муллораҷаб Халифаев. ба ҳар ҳол таҷриба дигар аст. Таҷриба кори худро кард ва инҷо пирӯз гардид Муллораҷаб Халифаев бо бартари 1-Юко. хуб, Муллораҷаб Халифаев тавонист ба гирифтани нишони дуюми биринҷӣ вазни 66 килограмм мушарраф кардааст. خب توجه میکنیم دوستان ارجمند و مرحله نهایی برای به دست آوردن نشانی طلای وزن تا 66 کیلوگرم. خب سرور عبدالشکورов کبودپوش و اسکندر محمد خواجه‌زاده سفیدپوش دو چهره که واقعا استعداد فوق‌العاده دارند در سن سال جوانی و حالا به میدان‌های سطح بزرگتر قدم می‌گذارند. و این فینال و این مرحله نهایی خیلی جالب و دیدنی خواهد بود و فکر میکنم مخلصان هم از نیروسنجی هر دو این پهلوانان لذت خواهند برد. خب اسکندر محمد خواجه‌زاده سفیدپوش است، سرور عبدالشکورов کبودپوش. سرور دوشنبه رو نمایندگی میکند، اسکندر محمد خواجه‌زاده ناحیه رشت رو. و حالا توجه میکنیم اولین رسش ها از جانب اسکندر محمد خواجه‌زاده یک پایزنی هم داشت ولی موفق شدن نتوانست. در علوکی درونه از جانب اسکندر محمد خواجه‌زاده ولی به نتیجه. در مرحله نیم نهایی ماست همین محمد اسکندر محمد خواجه‌زاده توانست که مولارجب خلیفاєв را از صد روی خود بیرون کند. و موقعیتی از بالا داشتن. یکم فاصله هم گرفته می شود. دقیقه‌های اول خانه‌ها مرحله آموزشی یکدیگر را می‌آموزند و به خاطر آنه که کسبیت تجربه و هنری والای هر دو معلوم است و همین خاطر از حد زیاد به یکدیگر نزدیک نمی‌شوند. تنها از همان حالت‌های به میان آمده استفاده می‌کنند. خوب کمفاولی اینجا در حرکت‌های سرور عبدالشکورов داور مشاهده کرد و او را شیدا داد. و یک فشار دیگری سرور عبدالشکورov بعد از آنی که مجازات شد اندک اکنون فعالتر می‌گردد. خوب به توجه میکنیم به راهی تعیین نموده سرور عبدالشکورov که رقابت‌ها را از دور دوم بر مقابل نورالدین طاهرزاده شروع کرد. او را شکست داد، به مرحله دوم گذشت. در مرحله دوم توانست اسلام دولتov را ناکام کند و فشار سرور را می‌بینیم. حرکت‌ها برای نگاه داشتن حریف به تخت پشت.
خب با مرحله 4-1 نهایی آمد سرور عبدالشکورов آنجا توانست محمد خالد جلیلов را شکست بدهد. در دور نیم نهایی سرور عبدالشکورov عارف جان دادов را ناکام کرد و راهش را به مرحله نهایی برد. خب اسکندر محمد خوجازاده و اینجا شیدای دویم با سرور عبدالشکورov داده می شود. اسکندر محمد خوجازاده رقابت ها را از دور دویم شروع کرد. او هم حالا هر دو هم با سرعت بلند فشار را بیشتر میکنند و اینجا به سمت قفا خیلی نزدیک بود اسکندر محمد خوجازاده که اینجا امتیاز بگیرد. رزق‌الدین رجبov اینجا صدا میکند و همزمان مربی دیگری که مستقیم امینov در برای او نشسته بود. و فشار را اکنون بیشتر میکند سرور عبدالشکورov. کم فعال است اسکندر محمد خوجازاده. اسکندر محمد خوجازاده اکنون اینجا شیدا میگیرد و در مرحله سیوم توانست قیمتشاه نوروزشاهیف را شکست بدهد. در مرحله 4-1 نهایی مقتدر باباجان را شکست داد و همینطور به مرحله نهایی راه خود را هموار کرد. اندک مشکل تر می شود اکنون برای سرور عبدالشکورov چون دو شیدا دارد و ببینیم چگونه از اصول های گوناگون استفاده می کنند و اکنون سرور عبدالشکورov موقعیت خوب را اشغال کرد ولی نتوانست که حریف را به تخت پوش نگاه بدارد. بسیار چوس و چالک است براستی اسکندر محمد خوجازاده از جهت نیرو، از جهت قوه و از جهت چالکی واقعا خیلی هنر خوب هم دارد پهلوان سفید پوش. و سرور عبدالشکورov بیشتر در گشتین های ملی موفق بود و حالا یک توجه هم کرد برای پرتافت ولی موفق شده نتوانست. خب کار به گلدن اسکا رفت. دقیقه های اضافه گردیده را اکنون میبینیم. دقیقه های اضافه گردیده را میبینیم که چگونه سپری میشد و به نفع کی. حالا فشار سرور عبدالشکورov. اسکندر محمد خوجازاده در جام آسیا امسال در میان جوانان با گرفتن نشان نقره مشرف گردید. در الماتا همزمان نشان برنجی جام آسیا را سال جاری در دوشنبه به دست آورد که بار اول برگزار شده بود. رقابت اندک دشوار شد. ما در آغاز هم اشاره کرده بودیم که نیروسنجی از هر جهت دیدنی و تیز و با سرعت خواهد بود. فشار محمد خوجازاده هم به نتیجه. در مجموع از میان 34 نفره که در وزن تا 66 کیلوگرم شرکت کردند به مرحله نهایی راه یافتن، این البته خود یک قهرمانی است ولی گپ سری گرفتن نشان طلایی چمپیونات تاجیکستان می رود میان بزرگسالان.
ба сари зону менишинад Искандар Муҳаммадхоҷазода. аммо ҳаракати Сарвар Абдушукуров ҳам як зидди ҳамла дошт. аммо нуқтаи ниҳоиро мо мебинем. агар фаъоли Муҳаммадхоҷазода на инҷо ҳама чиз аз рӯи қоида аст. ором бозору фишора мекунад, бояд рақобат идома кунад. маълум аст ки ҳама вақт марҳилаҳои ниҳоӣ душвортар, мушкилтар сурат мегиранд. аммо андак фаъол мешавад. Сарвар Абдушукуров дар ду ҳолат фишор ҳам овард. албатта раиси федератсияи ҷудои минтақаи рашт ҳам инҷо ишора мекунад ба Искандар Муҳаммадхоҷазода ки фаъолтар бошад. акнун барои гурехтан аз ҳамлаи рақиб шидои дуюм ба Искандар Муҳаммадхоҷазода. муҷозот баробар шуд. акнун гап сари танҳо имтиёз меравад. сари остин медорад ва сари зону менишинад Искандар, вале натиҷа надод. андак камфаъол мегардад нисбат ба ҳариф. Сарвар Абдушукуров бошад фишорҳоро бештар мекунад. ва инҷо зидди ҳамла дошт Искандар Муҳаммадхоҷазода. бисёр нерӯсанҷӣ, баростӣ пуршиддат ва махсусан барои мухлисон ҳам ҷолиб сипарӣ шуда истодааст. ва ҳоло ҳаракати охире ки аз ҷониби Искандар Муҳаммадхоҷазода буд мавриди тафтиш қарор мегирад. ана ҳамин ҳолат ҳалуки даруна истифода шуд. аммо гап сари нуқтаи ниҳоӣ буд ки чӣ гуна омад. таваҷҷӯҳ мекунем як бори дигар аз ҷой бармехезад Искандар Муҳаммадхоҷазода ва фишор меорад ба Сарвар Абдушукуров. ва инҷо чизе нест. довар ҳам ишора мекунад бояд рақобат идома кунад. барости андак Сарвар Абдушукуров мехоҳад ҳарифро ба тахтапӯш нигоҳ дорад. агар пои худро раҳо карда тавонад, пас мавқеияти хеле хуб аст барои Сарвар Абдушукуров. тавонист, аммо Искандар худро аз ин вазъияти мушкил раҳо кард. дақиқаи ҳафтум аст. албатта мушкил мешавад барои паҳлавонон рақобат кардан. инҷо танҳо қувваро тақсим кардан то ба ҳамин дақиқаҳо лозим аст ва андак камфаъол аст Искандар Муҳаммадхоҷазода. Сарвар Абдушукуров аввалин шуда ба ҳуҷум мегузарад ва мехоҳад фишор биёрад, аммо ин навбат ҳам бенатиҷа. ҳуҷумҳои бардуруғ аст аз ҷониби Искандар Муҳаммадхоҷазода. ин чизро довар ҳам фикр мекунам ба хубӣ пай бурд, зеро дар фишорҳои охир Сарвар Абдушукуров фаъолтар аст.
ва ҳамин мавқеият хеле хуб буд ва билохира тавонист искандар муҳаммад хоҷазода билохира тавонист ки бо партофти ҷолибаш инҷо ба гирифтани имтиёзи юко мушарраф гардад. тариқи худандоз инҷо ҳаракат кард, партоф намуд ва юкоро довар ба ӯ баҳогузорӣ кард. ва ҳоло ба чизе таваҷҷӯҳ мекунанд доварон? ба амалкарди охир на, ҳама чиз аз рӯи қоида аст. искандар муҳаммадхоҷазода ноҳияи рашт ба гирифтани нишони тилло мушарраф мегардад ва унвони қаҳрамониро дар соли 2025 миёни ҷудокорони калонсол ба даст меорад. бисёр рақобати мушкил, бисёр рақобати тӯлонӣ, аммо билохира мушарраф шуд. билохира искандар муҳаммадхоҷазода муваффақ гардид. хуб, акнун дӯстони азиз мо таваҷҷӯҳ мекунем ба маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазни то 60 килограмм. нафарони муваффақи ин вазн ҳоло қадршунус мешаванд. хуб, ҳоло ба нафарони муваффақ ноиби аввали президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Эргаш Маҳмадбеков тақдим мекунад. Шокир Ғоибов аз дастаи хатлон ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф гардид ва ҳамзамон Рамзиддин Азизов ҳам медали биринҷии дуюмро соҳиб шуд. хуб, дар ин вазн Муҳаммадсолеҳ Қувватов медали нуқраро соҳиб гардид. ӯ дар мубориза барои нишони тилло ноком шуд. ва ҳоло намояндаи вилояти Суғд Меҳрзод Суфиёв нишони тиллоро ба даст меорад. унвони чемпиониро дар соли 2025 соҳиб гардид. ва акнун комношои Усопириён қаҳрамони ду каратаи Осиё ҷоизапулиҳоро тақдим мекунад ба нафарони арзанда. мақомҳои сеюм соҳиби 5000 сомонӣ мегарданд. дорандаи нишони нуқра ба гирифтани 7000 сомонӣ мушарраф шуд ва ҳамин тавр Меҳрзод Суфиёв қаҳрамони ин вазн 10000 сомонӣ ҳамчун мукофотпулӣ бо мукофотпулӣ тақдим гардид. ҳамакунун Меҳрзод Суфиёв хоҳ-нохоҳ дар соли 2026 боз ба сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ боз зиёдтар сафарбар карда мешавад ва Муҳаммадсолеҳ Қувватов ҳам метавонад иштирок кунад дар мусобиқоти беруна. хуб, Меҳрзод Суфиёв, Муҳаммадсолеҳ Қувватов, Рамзиддин Азизов ва Шокир Ғоибов нафароне ки беҳтаринҳои вазни
60 килограмм буданд. خب ما اکنون با ایستگی توجه میکنیم و مراسم تقدیم جایزه ها و بهترین های وزن تا 66 کیلوگرم. در وزن تا 66 کیلوگرم هم البته بهترین ها خیلی زیاد بودند. 34 نفر رو تشکیل میداد و یک چیز جالب دیگر این است که مخلصان خیلی زیاد هستند امروز. خب اکنون با بهترین های وزن تا 66 کیلوگرم جایزه ها را تقدیم میکنند. اسکندر محمد خوجازاده، ملا رجب خلیفاєв، سرور عبدالشکورов، عارف دادov اینها نفرانی هستند که بهترین های وزن تا 66 کیلوگرم به حساب می روند. خوب ملا رجب خلیفاєv و عارف دادov نشان های برنجی را به دست آوردند. خوب شرف باباجانов رئیس فدراسیون منطقه رشت مدال ها را به بهترین ها تقدیم میکند. خب سرور عبدالشکورov در یک رقابت سخت و سنگین اینجا ناکام شد و صاحب نشان نقره گردید. محمد خوجازاده اسکندر از منطقه رشت نخستین مرتبه در چمپیونات تاجیکستان میان کلانسالان و گرفتن نشان طلا مشرف می‌گردد. خب اکنون مکافات پولی ها هم تقدیم می‌گردند. مدیر بخش ورزش ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه باباخان سید دومرزاده مکافات پولی ها را و غالبان می‌سپارد. چون گفتیم 5000 سومانی به هزینه های سیوم، 7000 سومانی به نفرانی که مقام دوم را میگیرند و 10000 سومانی به غالب هر وزن داده می شود. این هم البته اقدام و تشبوس رهبریت فدراسیون جودوی تاجیکستان است که پهلوانان را هوسمند میکنند و این هوسمندی میتواند باز هم آنها را به فتح قله های بلند برد. خب این هست نفران بهترین در وزن تا 66 کیلوگرم.
خب دوستان ارجمند، دوستان ورزش مخصوصا جودو، ما میگذاریم با وزن تا 73 کیلوگرم. خب برای به دست آوردن نشانی اولی برنجی وزن تا 73 کیلوگرم بنیامین نظیرов و سیدرحمان قادیرов نیرو میسنجند. وزن 73 کیلوگرم وزنی که همه وقت رقابت پذیری خیلی سخت و سنگین است. خب سیدرحمان قادیرов سفید پوش است، شهر نوعی توبه جمهوری را نمایندگی میکند و نماینده شهر دوشنبه بنیامین نظیرов با جودوگی کبود. حالا هر دو هم سری آستین میدارند و توجه برای حرکت ها یا پرتاب های جالبتر و خوبتر. از پسگیری خیلی خوب داشته است سیدرحمان قادیرov، ولی این حالت را رها کرد. توجهش برای پایزنی هم بود و حالا که بیرون استفاده می شود از جانب بنیامین نظیرov، ولی موفق نشد. حالتی لد دادن یا بوغی کردن رو هم میخواهد استفاده برد. توانست اما گپ سری آن است که حالتی لد دادن دست به میان میآید، اما حریف را در زمین نگاه دارد. این هم میشود و حالتی لد دادن دست رو خیلی نزدیک است که بنیامین نظیرov استفاده کند و توانست با آسانی سیدرحمان قادیرov را شکست بدهد. ببینیم از چگونه موقعیت مشکل حریف را تاب داد و حالتی موفق برد و همین طور با امتیاز پوند با حالتی لد دادن دست سیدرحمان قادیرov را شکست میدهد بنیامین نظیرov. بسیار خوب درخشید براستی. همین چیز خیلی مهم است، باعث رقم اول هنرنمایی کردن و حالتهای موافق را ثمراناک استفاده بردن و این چیز را توانست استفاده کند بنیامین نظیرov. توجه میکنیم به همان حالت که چگونه مشکل بود، اما بنیامین نظیرov با خوبی توانست که حریف را تسلیم کند. هرچند از چنگال بنیامین میخواست خود را رها کند، سیدرحمان قادیرov نتوانست. خب ما میگذاریم با نشان دویم برنجی عمر شریف و موسی سدولایف با هم نیروسنجی میکنند. عمر شریف جودوگی کبود و بل کرده است و تن کرده است و موسی سدولایف باشد با جودوگی سفید. خب رقابت شروع می شود. موسی سدولایف سفید پوش شهر دوشنبه و عمر شریف کبود پوش او نیز دسته دوشنبه را نمایندگی می کند. مبارزه برای به دست آوردن نشان دوم برنجی. کوشش های موسی سدولایف و ببینید دوستان عزیز، حالا فشار عمر شریف شاید از کسبیت برادرش ابوبکر شریف چیزی آموخته است. عمر شریف. خب دوستان عزیز، یک چیز رو باید قید کنیم که در
тамоми миқёси ҷаҳон агар иштибоҳ накунам дар чемпионатҳои дохилӣ ҳама он нафароне ки агар гӯем рақами аввал ҳастанд, чеҳраҳои асосӣ дар ҳар вазн ҳастанд, ширкат мекунанд ва рақобатпазирӣ хеле дар сатҳи даркорӣ баргузор мешавад. мутаассифона дар чемпионатҳои тоҷикистон нафароне ки дар ҳар вазн чеҳра ҳастанд ширкат намекунанд. ин албатта чандон хуб ҳам нест. ва ҳоло фишор аз ҷониби Умар Шеров барои нигоҳ доштани ҳариф ба тахтапушт хеле зиёд аст ва ӯ пои худро 2 маротиба раҳо кард, аммо ҳарифро ба тахтапушт нигоҳ дошта натавонист. агар он чеҳраҳои асосӣ масалан дар вазни 60 буданд, чеҳраҳои асосӣ дар вазни 66 килограмм дар назар дорем Эмомалӣ Нуралӣ, Обид Ҷебов, дар вазни 73 килограмм худи Абубакр Шеров, Муҳиддин Асадуллоев, инҳо агар ширкат кунанд хуб мешавад. чун дар ҷопон бубинем ватандорони ҷудо ҳастанд, дар чемпионати дохилӣ ҳама рақамҳои аввал, ҳама беҳтаринҳо ширкат мекунанд. ва инҷо ҳаракат аз ҷониби Мусо Садуллоев буд. хуб, Умар Шеров имрӯз рақобатҳоро то ба марҳилаи нимниҳоӣ овард. ӯ сараввал дар даври аввал Наби Нуралиро шикаст дод, намояндаи Хатлон Ягро. ба марҳилаи дуюм омад. Дар марҳилаи дуюм Файзиддин Садриддинзодаро ҳам шикаст дод. роҳи худро ба марҳилаи 8-1 ҳамвор кард. дар он ҷо Ворис Назаровро ҳам аз садди рӯи худ берун кард ва ба марҳилаи 4-1 гузашт. Умар Шеров дар марҳилаи 4-1 Фирӯз Хоҷаевро шикаст дод ва ба марҳилаи нимниҳоӣ омад, аммо дар марҳилаи нимниҳоӣ аз Масъуди Аҳмадзод шикаст хӯрд ва мустақиман ба ин ҷо омад. худи Мусо Садуллоев роҳашро то ба марҳилаи 4-1 оварда буд. Мусо Садуллоев дар марҳилаи 4-1 аз Бинёмин Назиров шикаст хӯрд ва ба марҳилаи тасаллобахш омад. дар марҳилаи тасаллобахш Фирӯз Мелибойзодаро шикаст дод ва ин ҷо гузашт. хуб, ҳоло ин ҳолатро давар мехоҳад тафтиш кунад ва баъдан қарори ниҳоӣ бароварда шавад. хуб, ин ҷо ба фикрам ғайриқоида амалкардро, бале, ғайриқоида амалкарди Умар Шеров аз ҷониби довар муҷозот шуд. мавқеят ҳаст ҳоло барои Мусо Садуллоев ва фишори Умар Шеров ҳам хубтару беҳтар буд. аз гиребон медорад бо дасти рост ва акнун мавқеят боз ҳаст. тараққи худандоз мехоҳад партов кунад Умар Шеров чанд маротиба, аммо муваффақ шуда наметавонад дар ин ҳолатҳо. Шидо ба Мусо Садуллоев. ҳарду муҷозот шиданд ва сонияҳои поёнӣ вақти асосӣ ҳам сипарӣ мешавад, вале имтиёз то кунун нест. ва як фишори дигарро ҳам мо ин ҷо мушоҳида кардем, аммо ин навбат бенатиҷа.
ва як фишори дигар боз аз ҷониби Мусо Садуллоев, вале токунун ҳарду ҳам муваффақ нестанд. ҳарчанд аз равишҳои гуногун истифода мебаранд, вале кор ба Golden Score рафт. имтиёзи тиллоӣ акунун кадоме аз ин паҳлавонон аввалин шуда ба даст меоранд дар вақти изофа гардида. Бисёр албатта лаҳзаҳои андак нозуктар ҳам ҳаст, зеро аввалин партофти имтиёзовар метавонад тақдири рақобатро ҳал кунад ва бештар бо як равиш ҳамон ковчигаре аз пои худро чангак мекунад. Умар Шериф аз ҳамин равиш истифода мебарад ва ҳолати нигоҳ доштани ҳариф ба тахтапушро ҳам ба кор бурд Шериф, вале муваффақ нашуд. Умар Шериф албатта боисагӣ дар мусобиқоти сатҳи гуногун ширкат меварзад. Дар ҷоми Осиё ҳам имсол иштирок карда буд. вале натиҷа гирифтан дар чемпионати Тоҷикистон ин хеле муҳим аст. вале фишори Мусо Садуллоевро ипон баҳогузорӣ мекунад довар Суҳроб Бозоров. бале ипон баҳогузорӣ мекунад, вале ин ҳолат боз санҷида мешавад. На, ипон пас гирифта мешавад. инҷо чизе нест, ишора мекунад довар. рақобат идома хоҳад кард. акнун шонси дубора барои Умар Шериф пайдо мешавад. дар мусобиқоти сатҳи мухталиф ягона натиҷае ки Умар Шериф дорад ин мақоми сеюм дар ҷоми Осиёи ҷавонон имсол буд дар Алмато. нишони биринҷиро ба даст оварда буд. ду дақиқа сипарӣ шуд аз вақти изофа гардида, аммо то кунун натиҷа нест. ва ҳаракати навбатиро инҷо Юко баҳогузорӣ мекунад. довар ва Мусо Садуллоев имтиёзи тиллоиро акнун ин навбат ба даст овард. хуб, чӣ ишора мекунад довар? мунтазир мешавем ана ҳамин ҳолатро. Юко баҳогузорӣ кард аллакай довар. бале, Мусо Садуллоев дар ин рақобат пирӯзиро ба даст меорад ва нишони дуюми биринҷи вазни то 73 килограммро соҳиб мегардад.
دوستان عزیز توجه میکنیم با مرحله نهایی وزن تو 73 کیلوگرم برای به دست آوردن نشان طلا. خب مسعود احمدزاد و عبدالله عارف روی همدیگر قرار میگیرند. خب مسعود احمدزاد سفید پوش است، عبدالله عارف با جداگی کبود ولایت ختلان یا دسته ختلان دو را نمایندگی میکند. مسعود احمدزاد باشد شهر دوشنبه را. در گرندسلم اولانباتور امسال با گرفتن نشان برنجی مشرف گردیده بود. مسعود احمدزاد همزمان نشان برنجی را هم در چمپیونات آسیا میان جوانان صاحب شد سال 2021. در قهرمانی جهان هم و اینجا خیلی پرتافت خوب از جانب مسعود احمدزاد ولی به نتیجه. مسعود احمدزاد در چمپیونات جهان میان جوانان سال 2022 با گرفتن مقام هفتم مشرف گردیده بود و حالا بسیار خوب شروع کرد این نیروسنجی را. یکی از آن چهره هایی که گفتیم در وزن تا 73 کیلوگرم هنرنمایی کرد در قطار ابوبکر شریف، در قطار محیدین اسداللهیف که تاجیکستان را در این وزن معرفی میکنند. تنها مسعود احمدزاد شرکت کرد از بهترین ها. حالا فشار مسعود بیشتر است. حرکت های کار در زمین خوبتر میگردد و حتی حالت بوقی کردن را هم مسعود میتواند استفاده برد. تا کجا حریف تسلیم می شود یا نه نتوانست در این فشار تا مسعود حریف را بوقی کند. مسعود احمدزاد رقابت ها را از دور دوم شروع کرد. نکروز زمانف را شکست داد، سمیر محبتف را هم ناکام کرد ولی تامای نگ خیلی عالی اجرا می شود از جانب عبدالله عارف. امتیاز یوکا را صاحب شد پهلوانی کبود پوش و حالا فشار را در زمین ادامه میدهد برای با تخت پشت نگاه داشتن مسعود احمدزاد. مسعود احمدزاد بعدا در مرحله 4-1 نهایی سید رحمان قادری را شکست داد. در مرحله نیم نهایی عمر شریف را برایش را به اینجا هندبار کرد. عبدالله عارف رقابت ها را از دور دوم شروع کرد بر مقابل یوسف نوردینов. بعدا محمد عیسی رجبov را شکست داد. بعدا فیروز ملیبایزاده را ناکام کرد و بعدا بنیامین نظیرف را و با این مرحله روی خود را هندوار کرد. خب حالا توجه میکنیم با همین حالت که داوران تفتیش میکنند هم از روی قاعده است و یک قدم پیش میگذارد عبدالله عارف. اکنون خانوخو فشار را بیشتر میکند مسعود احمدزاد و برای جبران کردن امتیازی از دست رفته تلاش میکند. مسعود احمدزاد بیشتر به حالتهای لط دادن دست یا بوقی کردن توجه دارد ولی رقابت را داور باز داشت. اصول کمری را اینجا استفاده میکند مسعود احمدزاد ولی موفق نمی شود. فشارهای عبدالله عارف نسبت به مسعود احمدزاد بیشتر است.
вай навбат сари зону нишаст абдуллои ориф. сонияҳо то раф сипарӣ мешаванд, вале як юко пешсаф мекунад паҳлавони дастаи хатлондуро. вай зидди ҳамларо инҷо мехост истифода кунад Масъуд, аммо дар ин ҳолат ҳам муваффақ шудан натавонист. албатта дар ин рақобат муддаӣ Масъуди Аҳмадзод ба ҳисоб мерафт, вале Абдуллои Ориф ҳунари фавқулода нишон дода истодааст. фишорҳояш хеле зиёд аст. талоши бештари Масъуд барои лад додани даст ва ҳоло аз ин фишор ҳам истифода кард. муваффақ нест. ҳар сониyaҳое ки сипарӣ мешаванд бар нафъи Абдуллои Ориф хоҳад буд. сониyaҳо пушти сар мешаванд. хоҳ нохоҳ акнун аз ҳамлаи рақиб мегурезад, худро канор мегирад. Абдуллои Ориф як сонияи дигар то анҷоми ин рақобат боқӣ мондааст ва наздик аст ки Абдуллои Ориф унвони чемпиониро ба даст биёрад. шидо мегирад, аммо ин дигар муҳим нест. вақт ба анҷом мерасад. дар ин рақобат бо бартари як юко Абдуллои Ориф аз дастаи хатлонду инҷо бар муқобили Масъуди Аҳмадзод пирӯз гардид ва унвони чемпиониро дар соли 2025 ба даст овард. Масъуди Аҳмадзод нишони нуқра мегирад.
ҳамакунун маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазни то 73 килограмм оғоз мегардад ва дар ин вазн ҳам албатта рақобатҳо хеле хубу диданӣ сурат гирифтанд. хуб, мавзуна чориева ҷоизадори бозиҳои олимпии Лондон, директори генералии кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ҷоизаҳоро тақдим мекунад. хуб, ҳамин тавр Мусо Садуллоев ва Бинёмин Назиров ду нафаре ки медалҳои биринҷи ин вазнро ба даст оварданд. ва албатта хеле шод ҳастанд ки аз дасти ҷоизадори бозиҳои олимпӣ нишони ҷоизаҳои худро мегиранд. хуб, Масуди Аҳмадзод дар вазни то 73 килограмм ба гирифтани нишони нуқра мушарраф шуд. хуб, акнун Абдуллои Ориф унвони чемпиониро дар соли 2025 ба даст овард. хеле рақобати ҷолибу диданӣ буд ва тавонист яке аз чеҳраҳои асосии ин вазнро шикаст бидиҳад. Масуди Аҳмадзодро Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, сармураббии мунтахаби ҷудои Тоҷикистон, ҷоизапулиҳоро тақдим мекунад ба барандагони нишонҳои биринҷи 5000 сомонӣ ва он нафароне ки зинаҳои дуюмро ишғол карданд дар ҳама вазнҳо 7000 сомонӣ ва ғолиби ин вазн бо 10000 сомонӣ қадршиносӣ карда мешавад ки ин таваҷҷӯҳам воқеан қобили таҳсину офарин аст ки роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ба ин чиз таваҷҷӯҳи алоҳида доранд. хуб, дӯстони арҷуманд, ҳамин тавр рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо ба анҷом мерасад. имрӯз вазнҳои 60, 66 ва 73 килограмм рақобат карданд. фардо ҳам нерӯсанҷиҳои ҷолибу диданӣ мову шуморо интизор аст. ман Сорбон Мисаев ва ҷамъи ҳамкоронамон имрӯз аз макони баргузории мусобиқот барои шумо ин нерӯсанҷиҳоро шарҳу тавзеҳ додем. дар ин ҷо бо шумо хайрхуш мекунем. дӯстдори варзиш бошед, бо шабакаи варзиш бимонед. хайр.